Хуб ки боша. Салом алейкум ба кулли ҳамватанони азизе, ки дар айни ҳол маро мебинанд ва пасон мебинанд. Умедворам, ҳама каса хубу сиҳату саломат, хонаобод ҳам бошед. Ва ҳамватанои азизи бениҳоят гиромӣ ва олиқадрам, кӯшиш кунед, ки ин навор, бигем, ки ба гӯши дигароам, яъне ба чашми дигароам расад. Хизмати шумо, яъне бознашр, яъне поделить кардани ҳамин наворҳо ҳаст ва гӯем, ки дастгирии шумо лайк аст ва бознашр кардан ва фикр, назар ва андешаҳои худтона дар зери коммент, гӯем, навиштан аст. Дӯстои азизам, мо имрӯза суҳбати мо дар бораи бозам беодобиҳо ва бетартибиҳо ва куҷо рафти миллат ва куҷо рафта истодааст, куҷо хоҳад рафт, агар ки мо пеши раҳи ин чизҳоро, яъне ба гуфтан нагирем. Ман медонам, боварӣ дорам, аз он ҷумла хидмам муддатҳое буд, ки яъне бехабар аз ҳамаи чиз фикр мекардам, касе гап зана, мегуфтам, ки не, ман правильно зиндагӣ дорам, ту чӣ кор дорӣ? Шояд ин чизо мешид, аммо имрӯз вақте ки дарк мекунӣ, кӯшиш мекунӣ, ки яъне ба дигарам расонӣ, то ки ӯ ҳамватани ман, ӯ бародари ман, то ин ки аз ҳамин иштибоҳош дасткашӣ кунад. Воқеанам имрӯза дарди, гӯем, ки бозам марз ҳаст, бозам ҳамон марзе, ки Қирғизистон ва Тоҷикистон ҳаст. Фикр кунам, ки аз ҳамон картинкашам бинандагон дарк карданд. Ва бештар вақтҳо мо баъзе инсонҳоро қабул намекунем ва баъзе инсонҳоро, бигем, ки мегӯем: тай тоифаи мо нестӣ, тра динат дигар аст, тра намедонам, намоз намехонӣ. Не ки, аммо мо як чизро фуромӯш накунем, ки ҳар яктаи ҳаминҳо, яъне ҷузъи ҷомеаи мо ҳаст, як ҷузъи ҷомеа аст. Агар ки ӯи инсон, агар ки намедонам, ҳар чӣ боша, ҳар дин боша, бехудо боша, чизе боша, набоша, пастии ӯ инсон доғ ба пастии миллат меёра, мерасонад. Мо аз ин як барнома пеш дар бораи анамун рақсу сурудҳо, гӯем, ки чӣ кор кардем, барнома кардем ва ӯро ман ҳар як порчаша бурида ҳар рӯз барои шумо боз алоҳида алоҳида мондум, кӯтоҳ кӯтоҳ, ки то ки инсонҳое, ки дар ватани мо шояд мушкилии интернет доранд, шояд дигар мушкилиҳо доранд, то ки ӯ ҳамон порча порча дида битонанд. Бениҳоят, бигем, ки ман хидмам аз барномаи худам як баҳра гирифтам, барои он ки хеле комментҳо зиёд буданд, навиштанҳо зиёд буданд, яъне бинандаш зиёд буд ва тамоми комментҳое, ки карданд мардуми мо, воқеанам ин нишонае буд, ки ҳамин чиза мардуми мо хуб дарк намекарданд. Ва имрӯз, бигем, баъд аст, ки як чиз болош пӯшида боша, намебинӣ. Вақте ки болоша кушодан, баъд мебинӣ, ки дуруни ӯ чӣ дорад. Як заф, як тавақе, ки болош маҳкам боша, ё як деге даҳанаш маҳкам боша, то ӯра даҳанша накушоӣ, намедонӣ дуруни ӯ гӯшт дора, дуруни ӯ ов дора, дуруни ӯ авқот дора, чӣ дора, намебинӣ, бояд ӯра бикушоӣ. Ва вазифаи мо, яъне ислоҳ кардан, яъне кушодани ҳамун даҳанои дег аст, ки то ки мардум бибинанд, ки дар дуруни ҳамун дег чӣ аст. Ва хеле хушҳолам шидем, ки барнома хеле таъсир кард барои мардуми азизи мо, бигем, ки бедор шидан, камтар фикрҳои солим навиштан. Гӯем, воқеанам гуфтам, бояд пеши раҳи ира гирем. Ма умедворам ҳастам, ки яъне оҳиста оҳиста мардум ин барномаҳоро бештар мебинанд ва бештар ба якдигар мерасонанд ва хусусан ҷавонҳое, ки дар айни ҳол бигем ки 15 16 14 17 ҳастанд, имрӯз пага во бигем ки як мужик мешаванд, яъне ки як гапзани қишлоқу гапзани деҳа ва району дигар ҷоҳо мешаванд. У ҷавонҳо, хусусан умеди ма дар ана ҳамун ҷавонҳо аст, ки яъне баъд аз дидани ин барномаҳо, яъне баъд аз камтар мужик чашидан баъд бигем ки намемона ин чиза дар минтақаҳош, дар чиёш, яъне пеши раҳи ира мегирад. Ман ба ҳамин умедам гӯем ки ҳамин навора кардам. Хулас, имрӯза бозам ҳамун давоми ҳамун барнома бугум, ки чӣ хел ҳамин фаҳша фоҳишагӣ, ҳамин пастӣ, ҳамин масқарабозӣ, ҳамин чизҳо моро то куҷо овард расонд, ки имрӯз ҳамсоя давлати мо, яъне ки як аз мо аҳолиш ним аст, яъне ки агар мо 10 миллион бошем, 6-7 миллион ҳастанд. Гап дар сари аҳолиам нарава, агар умуман як ҳамсоя давлати мо, яъне дух кард, ҳирра кард, гурда кард, то ки замини моро бигирад, яъне бахт кунанд, бигиранд, тамом, яъне рафт ӯ замин. Барои чӣ ман ин мавзӯъро имрӯз гирифтам? Барои он ки он чизе ки байни Азарбайҷану Армения гузашт, ин конца набуд, ин начало буд. Тасарруф кардан ё гирифтани замин аз тарафи бигем ки яъне туркизм, яъне ки он чизе ки ташкил кардан як иттиҳодияи туркӣ, ки ҳамаи туркзабонҳо, ман худам туркзабон ҳастам, ман худам қалиғам, не ки ман дар тамоми дунё равам, агар шояд туркзабон пайдо кунам, аммо дар тамоми дунё ман ҳамватан пайдо карда наметавонам ё ки ватан пайдо карда наметавонам. Ки ман равам, дар Туркия метавонам зиндагӣ кунам, метавонам дар Узбекистонам равам зиндагӣ кунам, метавонам дар Қазоқистонам зиндагӣ кунам, метавонам дар Қирғизистонам бирам зиндагӣ кунам, дар ҳар давлате ки бигӯем, Азарбайҷан мисол гирем, метавонам бирам дар Азарбайҷан шаҳрвандиша гирам, зиндагӣ кунам. Ҳар давлате ки туркзабон ҳаст, ман метавонам уҷа равам, зиндагӣ кунам, аммо ман ватани хидма ёфта наметавонам, ки ватани ма Тоҷикистон ном дорад. Анамо 93% заминои кӯҳӣ, бигем ки ӯ анамо ба тамоми кӯҳу сангу пораву обу хокаш, алафош, ӯ ватани ма ҳаст, ки ман дар оҷа таваллуд шидам. Ман то ҳамин рӯз забон мафрӯхтагӣ нестам, ман то ҳамин рӯз ватан мафрӯхтагӣ нестам, ман то ҳамин рӯза ман дин мафрӯхтагӣ нестам, ман эмон мафрӯхтагӣ нестам, ман мардӣ мафрӯхтагӣ нестам ба ягон сумма, ба ягон чиз. Вале баъзеҳо дама ҷамъ ҳаст, чанд сум дод ҳукумат, ки яъне ки ту розӣ шидӣ, ки бифурӯшӣ гурӯҳта? Барои ма бисёр пулҳо предлагать ам кардагӣ буданд со сторона, ки ман пула гирам ва равам ай пайи зиндагим шав. Дигар ҳамиҷа баҳси ману баҳси ҳукумат, яъне адо мешид, гуфти мардуми Хуҷанди, тамом мешид. Не ки ман гурӯҳам нафурӯхтам ва бигем ки ватанмам намефурӯшам ва инаи забонмам намефурӯшам, ки қалиғӣ аст, барое ки и забон и шири модари ма ҳаст, ки аввалин бор ма ӯ шира хӯрдагӣ ҳастам, ӯ модарам аст. Инаи гӯшом аввалин бор аллаи қалиғӣ шинавидагӣ аст, ки ӯра модари ма барои ма гуфтагӣ аст. Ма и чизое ки барои ма арзиш дорад, яке бигем забонам, миллатам ва дигареш ки ватанам, динам, ма ёра дар ҳеҷ вақт дар ягон сумма, дар ягон чиз намефурӯшам. Ман қалиқ таваллуд шидам, қалиқ мебарам. Ман тоҷикистонӣ таваллуд шидам, ман тоҷикистонӣ мебарам. Ин чизҳо ҳамаш иштибоҳ ҳастанд, ки инсонҳое ки мераванд барои вазифа мераванд, миллатша иваз мекунанд, барои вазифа мераванд, гражданствашану барои нон мераванд иваз мекунанд. Ман барои ягон чи иваз кардагӣ нестам то имрӯза, барое ки Тоҷикистон и ватани ма аст. Ман фарзанди анаму сарзамин ҳастам. Агар ки ман мефурӯхтам, барои мара ку қарсак мезадам, ки турко гирифтестанд, туркзабоно, худам туркзабоном, гирифта истоданд, бигиранаш, тарафдориш мекардам. Не ки барои мара агар ки ӯ кӣ боша набоша, ӯ ҳақ надорад, ки дар ватани ма, дар сарзамини ма пой, гӯем ки пое гузора, ки ба як нияти бад дошта бошад. То ҳастам фарзанди ватан, барои ҳамин ватан ҳастам. Вақте ки дар Азарбайҷани чӣ шид, яъне гирифтани замин, ман ку далолу далелу чизҳо надорам, ки ӯ замин аз Азарбайҷан буд ё ки аз Армения буд. Ман ушда кор надорам. Муҳимие буд, ки вақте ки замина гирифт, Туркия ва дигар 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 кишварҳои туркзабонӣ чӣ кор карданд? Тамоми қувваро сарф карданд, то ки Азарбайҷан, яъне бойнатия дар иҷа бибара. Ва и чиз як чизе шид, ки як луқмае шид, ки ба дигар туркзабонҳое, ки бо фуромӯш накунем, дар уҷа мо зиндагӣ дорем, дар байношон, яъне ватани мо ҳаст, номаш Тоҷикистон, ки и тарафаш қирғиз аст, и тарафаш узбек аст, яъне ҳар дин туркзабон ҳастанд. Ва як тарафи дигар мо дорем, форсзабони мо, у тараф Афғонистон аст. Ҳар рӯз Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, доира менавозад тарафи ӯ. Ин боис шид, ки уверенность пайдо куна қирғиз, барое ки турк ёрдамаш медиҳад. Ин чиз боис шид, ки уверенно замини тура заявлять куна, ки бигӯяд, ки замин замини ма аст ва ман мегирам. Ҳоли и конец нест. Мо боқӣ ҳоли бо Узбекистон қатъи спорный территория дорем, ҳоли Ҷиргатол спорный территория ҳаст. Мо ҳоли территорияое ки спорный мегӯем ку, мо 30 сол рақс кардем, бозӣ кардем, намедонам, кунг ҷунбондем, сина ҷунбондем, духтар қатор кардем, гил чошидем дар пеши по. Фақат наму дар дохили пойтахт. Мо дигар тарафа нигоҳ накардем, ки чи аст минтақаҳои мо. Имрӯза мушкилии Бадахшонам айнан анами чиз омада сар зада истодааст. Вақте ки инсон сиёсата намефаҳмад, вақте ки инсон сиёсатмадор нест, баъд ана ҳамин чиз омада чӣ мекунад? Рӯ мезанад. Имрӯз ҳоли мо мегӯем, девона ҳаст, як намедонам ки ҳаст, аммо ҳамун девона мегӯем ку, ҳамун девона дарк кардагӣ аст, ки ватан чи аст. Мефаҳмӣ, намера? Ҳамун девона назар кардагӣ аст, ки ватан дар куҷо ҳаст, яъне чӣ шида истодааст ватани мо. Хоб. Ва дар толор муҳтарама Ҷабборов, президенти Аввалаш монема. Кормандои прокуратурара табрик кард. Дар пуштиш дар экран калон. Якчанд рӯз пеш дар Қирғизистон рӯзи прокуратурара ҷашн гирифтанд ва дар толор муҳтарама Ҷабборов, президенти Қирғизистон, биромаду кормандои прокуратурара табрик кард. Дар пуштиш дар экран калон харитаи нави Қирғизистон нашр шидагиай. Хушрӯ, аҳамиятен Воруха, Очамурдо ба анклав табдил додагианд. На чашми танг ёма клей момент брезм бисёр ҳушёрано чамрдо. Ворух анклав набуд, нест ва намеша ҳаргиз. Марҳамат, харитаи Тоҷикистони кӯҳнаро бинед, анаки харитаи Тоҷикистони нава бинед. Хоҳари очаи қирғизон мара ҳатто дар китобҳои мактабишон харитаро иваз кардистанд. Барои Ворух рафтан мо бояд ду бор сарҳад бигузарем. Хоҳар ёча о мара мо кия вообще ки барои замини худмон рафтан мо аи узкоглазиё добро бигирем? Кия вообще? Илтиҷо мекунам, э ватандоро, хомӯш наистем. Ба мисоле ки унаму қадар мардуми худмонст кира асоратамо метиҳем. Хомӯш набистем. Агар Чингизхан зинда шаваги, Воруха намебинам. Қирғизо дар калатон. Ҳамин ҷавон ҳамин наворо тамошо карда, ҳамин хатогиро дидагӣ аст, ки каме пеш айнан барои ҳамун сарҳад чӣ қадар сарбози мо ҷон доданд. Леки имрӯз анаму харитае ки шумо мегӯем, ки гирифтани Тоҷикистон, имрӯз доданаш. Барои чӣ ман ба ин бародар гуфтанӣ аст? Бибин, бародар Усмон, худат падари хона ҳастӣ, ман падари хона. Худат замин дорӣ, камбағалтарӣ. Тай ма пул мепурсӣ, ман барот як миқдор пул метам, дар ҳолате ки агар дода натонистӣ, ҳамиҷара мегирам замин та ялавша. Ту розӣ мешавӣ? Ту пула дода наметавонӣ, барое ки пула ту хӯрдӣ, кайф кардӣ, дискотека кардӣ, духта баровардӣ, ӯ қадар консертҳо организовать кардӣ, салютҳо задӣ, азизамо, озодаморо овардӣ, рақсондӣ, рақсидӣ, кайф кардӣ, Дубайда хона харидӣ, Феррари харидӣ, кайфш кардӣ, пула рафт, просто кайфш кардӣ. Дар ягон ҷо вложить накард, ки пул оборот бихӯрад, просто кайфш кардӣ, рафт. Ва вақти соатш омад, мо омадам, гуфтам, ки бародар Усмон, ё пул, ё замин. Ва фарзандои ту хестан, гуфтанд, ки мо наметем отаи замина, барое ки ту қатма договор дорӣ, мардаки, ту калони хонаӣ ва ту замина мада метӣ. Мегӯӣ, ки хема гудаком чӣ кунанд? Мегӯм, ки додагӣ нестам, просто ҳаму гандум мекунад, камтар як нигоҳ биниш мекунад, бо мегиремш 1-2 сол, ҳаму ҷои қарз дам пулша кор карда бигира, баъд бо мегиремш. Ҳамита бигем, ки ту замина дар ман метӣ ва замин айма мешавад. Баъди чандин сол боз гудакот бушават мекунад, гудакои ман қатъӣ, ки гудакои мо уже мо сеткамона кашидагием, территорияи тиқатӣ. Гудакои мо мехеза, мега: «Замин аймай». Ту дига дод мегӯй, вой мегӯй, меброра документа, мега: «Ина отатон, худо раҳматӣ, мурдагӣ буд, баъди мурданат бошад, мега, фурӯхтагӣ ай отатон. Брен отатон ай қавр бихезоне, биёрен, на доказать через нотариус, инама пул гирифтагӣ буд, ҷои пул да фурӯхтагӣ аст». Тамом. Ҳамун ҳукумате ки баъзан ҳолату худат даво мекуниву тинҷаи орому осудаву кӯчао тинҷияй, рақсу бозияй, кайфу сафое мегӯй, ҳамун кайфу сафову тинҷира ҳамун пула кардиш, дига даво кардан аз уҷа ягон фоида надорад. Ва каме пештар Қирғизистон аз Туркия, яъне, беспилотникҳо харид овард. Барои чӣ овард уро? Ки на всякий случай, агар мисли ҳамоне ки ман заминҳои тура гирифтагӣ ҳастам, мерам, як чандта сагои гизала гизалара мехарам, меорам, мемонам, на всякий случай, агар гудакот ҳамла кард, сеткаи мара шикаст, ман сагора сар метам болои гудакота. Ё ки гудакот документ дар розӣ мешаванд, мегӯянд, ки хаяка отам пидарас будааст, блядь, заминомона фурӯхт, мега, мераванд, хаб мекунанд, розӣ мешаванд, боқимондагӣ заминда мешинанд, зиндагӣ мекунанд. Толи ман сагора сар метам болошта, барое ки ман ҳақ ман харидагиам. Ӯ проблемаи тв, проблемаи гудакотай. Худат ҳал ка ура. Баъд ту гудакота ҳар рӯз дурӯғ мегӯӣ, ҳар рӯз дурӯғ мегӯӣ, дурӯғ мегӯӣ, дурӯғ мегӯӣ, фанчон мекунӣ, ина уҷа гов мекуна, ферма мекуна, ӯ замин ай мо ай, просто ҳам говоша мечарона, баъд бо мегиремаш, э гандум кадестай, хай гандумоша чӣ кина, бо рӯзи дароз ҳар сол гудакота придётся фан кардан. Инами ситуатсияи дута оила, инами ситуатсияи дута давлат аст. Эмомалӣ Раҳмон пула гирифт, кайфш кард, аҳл авлодаш қатӣ ва каму тумушда барои тура праздник кард, дод, рақсидӣ, рақс кардӣ, бозӣ кардӣ, бигем, кайф кардӣ праздникода, аммо ай сари сум буд камтаракаш. Имрӯз дар ивазаш додагӣ аст замина. Тамом. Таҳқир кардани як миллат қатӣ замини ту бар намегардад. Пока ҳолиам ҳамун инсон, яъне ки ҳамун соҳибхона намурдааст, оташ калонаш, спрос ай ӯ кардан дар кор аст. Бояд бишнони, спрос кунӣ, ки ту чӣ ба замина додӣ, за что ту додӣ замина. Яъне ки бояд фарзандои ту омада ба ма ё ба фарзандои ман разбор накуна. Бояд фарзандои ту бояд тира бишнонанд, бигӯянд, ки иҷа бишӣ, ҳуҷҷатҳоро биёр, иҷамаша доказать кунад, ки бигӯяд, ки эй одам, чӣ ба фурӯхтӣ ту замина дар ӯ. Яъне ки бояд ту ҷавоб битӣ пеши фарзандода, на ин ки мани харидагӣ ҷавоб битум дар пеши фарзандод. Ма харидагӣ мада похрен, на каком случае ту фурӯхтагию замина. Ту қарза гирифтӣ, дода натонистӣ, заминта гирифтам, договор мон ҳами буд, ба договор кор кардем. Айнан байни Қирғизистону байни Тоҷикистон анами ситуатсия аст. Ворух анклав, Ворухам фурӯхтагӣ аст, Ворухам фурӯхтагӣ аст. Ӯ наметавона як рӯз да бия бига, Ворухам аймаст, дигар ҷо аймаст. Ҷиргатолам фурӯхтагӣ аст. Шумо фикр мекунед, просто так аст? Не, ки ӯ як рӯз да намегира, оста оста мега, бема бачаҳома уговорить кунам, мисли ҳамое ки тай ду се одам қарз гирифта, заминота додагӣ бошӣ, бояд бачаҳот қатъи оста оста уговорить кунӣ, бифаҳмонӣ, ки хай, бачама, ки қарз гирифтем, хай, хӯрдем, хай, зиндагӣ буд, хай, хай, бачама, ки розӣ ша, бирава, ҳечи гап надорад. Бояд ҳам хел бача, яъне ки и ситуатсияи нами дута оила бар ин аст, нами дута оила, нами дута давлат аст. Яъне ки калони ҳамин оила, калони ҳамин давлат Эмомалӣ Раҳмон, вақте ки ин пула гирифта, кайф кардагӣ аст, замина додагӣ аст, ту доду вой карданат бефоида аст. Тоне ки тарафи қирғиз, тарафи узбек, тарафи афғону додвой кардан фоида надорад. Қирғиз наёмадааст бигира, ё ки узбек наёмадааст бигира, ё афғон наёмадааст бигира. Иёда фурӯхтагианд, ида фурӯхтагӣ аст. Яъне ту харидор қатӣ не, ту савдогар қатӣ бояд бибирои гап занӣ. Ворух пораи ҷонтай, заминош пораи ҷонтай, пораи ҷонтай Эмомалӣ фурӯхта, кайфиш кардагӣ аст. И ягон ҷои шаки шубҳа надорад, мехезӣ, мезанад конфликт. Эмомалӣ кайфа мекуна, пула мегира, ту бояд қатъи қирғиз конфликт кунӣ. Мефаҳми, амира? Бояд мана ту бихезем, қатъи қирғиз оз конфликт бояд кунем, бояд биҷангем, бигем, ки замина бите. Ӯ мардак ҳам пул додааст, ҳам бо заминта бигардона бита. Ҷавобгар иҷа дигар кас аст, аммо мо дигар тараф направление гирифтагӣ ҳастем. Биромадан, чӣ қад ҷавоно задан, гирифтан, қурбонӣ шидан. Хоб, чӣ шид оқибаташ? Чӣ шид оқибаташ? Рафтан, дар тай палатка шиштан, як пиёла чоя хӯрдан, якта оша хӯрдан, як гӯсфанда хӯрдан, додаш бо бирафт, тамом. Мардумо ором карди тараф, о мардум аз фалон ҷо, мардум аз дигар ҷо чӣ кор карданд? Гирифтан задан Бадахшона, ҳаши мардума ӯ тараф кардан, и тарафа додан. Тамом. Зад Бадахшона, як ҷавона кушт, даромадан задан, ҳама ҳаши мардума гардондан тарафи Бадахшон, Ворух ҳаёт биромад, замина додан. Ӯ мардак вақте ки ман ки замина харидам, ман ҳақ дорам ки дар ҳамун документи хонаи худам, яъне территорияи худам, ҳамун замини харидагима бидрорам, харитаи хонамда бидрорам. Вақте ки ман замин мехарам, ура бояд ман дар харитаи замини худам бидрорам. Айбари заминам, як замини ҳамсояра мехарам, ман мерам дар ҷамоат ҳуҷҷат мекунам, колхоз мерам ҳуҷҷат мекунам ки инаи территориям ма ҳаст, яъне ман алокша метам дига азиз пас, яъне ма истифода мебарам, дига ӯ ҳақ надорад. Ӯ мардак конечно мегира хариташда, китобашда медрора, дафтарашда медрора, дар выступлениёш дар пушташ мемона. Як бор дидед Эмомалӣ дар як выступлениш дар пушташ харитаи Тоҷикистона монда бошад? Фақат гил мемона, кӯза мемона, силсилак мемона, ялялак мемона, валвалак мемона, ранги мегӯӣ ки арӯс овардиян, дар тахт шинондиян. Як бор дидем ки харитаи Тоҷикистон дар пушти Эмомалӣ боша, гап задеста боша Эмомалӣ? Дар 30 сол диден ҳамин чиза? Барои ки Эмомалӣ намедонад Тоҷикистон куҷо сар мешавад ва дар куҷои тамом мешавад. Яъне то куҷо мо сарҳад дорем ба Қирғиз, то куҷо мо сарҳад дорем ба Ӯзбекистон, то куҷо мо сарҳад дорем ба Афғонистон, Эмомалӣ ира намедонад, ҳукуматшам намедонад ира. Ӯ дар ҳамон дуруни пойтахт ва дар дигар ҷоҳо ҳам чорта ахмақи дигара роҳӣ кардагӣ ҳастанд, киштан, қатл кардан, дуздидан, киштан. Ӯ фарқ надорад, ӯ сарҳад чӣ гап аст, сарҳад дар куҷо ҳаст, началаи Тоҷикистон куҷо аст, кансаш куҷо мешавад, бараш куҷо аст, чапаш куҷо аст, росташ куҷо, намедонад ин чизаи. Ҳамин сета вилоята дохилша медонад. Дохили Бадахшон меяд, Хатлон меояд, Суғд меяд. Тамом. Ӯ границаро намедонад дар куҷо асту чӣ асту. Мерава я ош мехӯра, я пӯла чой мехӯра, намуҷа бо духтарора меоранд, як гала духтара бо рақс мекунанд дар пеши ӯ, бозӣ мекунанд ки дар анаму замин як каме пештар хуни ҷавонои тоҷик рехтагӣ, каме пештар 10 рӯз баъдаш Эмомалӣ меояд, дар онҷа микрофоно мондагӣ, консерт, духтаро рақс, киртаи атлас, остинкалта, кирта чакан, дар дастошон дастархон ва дар пеши Раҳмонов рақс мекунанд. Мерава Раҳмонов дар болои хуни тоҷик мея рақс мекунад, хуни тоҷикистонӣ мея рақс мекунад, мерава. Мега кор бучид. Тамом. Яъне началаи ҳами кор ана ҳамун рақсҳо буд, ана ҳамун ҳуши мардума тов додан дар пеши гудако оварда, гудакои майда ёш ине қадар бачачаҳо бояд ӯра як тарбияи дуруст бути ки ватан чи аст, дар пеши оварда духтарои нимлича мерақсонанд дар пеши инаме қати кор бучид. Яъне ҳамунора аз хурдӣ дар зеҳношон рақс корид, бозӣ корид, ҷумондан корид, тилтондан корид ҳар рӯз. Ва мо худмон рафтем падешкаш кардем, бо рақсидем. Ина имрӯз мо оқибати кор омадем, яъне ки дар ҳамун ҷои даркории кор омадем, чӣ кор кардем, расидем. Оли ҷа бояд навори дигаам дорам. Кор аз куҷоҳо сар мешавад? Ман дӯстои азизам шумо розӣ қабул мекунам, то ҳамон вақт каме сабуртар бошед. Оғози корро дидестен, аз куҷо сар шидисте? Гурӯҳи талабо ҳамла барои Мали. Ино аз куҷои тарбияро гирифтанд? Аз тӯи, аз раққосаҳои лич, аз ҳамун мардои беномусе, ки дар дохили тӯй раққосаҳоро дар бағалошон гирифта нимсекс мегзаронданд ва дар ӯ ҳолат ӯ кӯдакҳо нахе тамошо мекарданд. Ҳозир ман шумода бо нишон шамед. Анами кӯдакҳо ҳамаш ҷавонанд, ами кӯдакҳо не рақсай, ҳама инами кӯдакҳо дида истода, инҷа калонсол нест. Оғози кор ва анҷоми кор куҷо омад расид? Ман шуморо қабул мекунам, дӯстои азизам, суҳбат мекунем дар масъалаи территорияе, ки имрӯз ба сари баланд қирғиз дар харитаи худаш дохил кардагӣ аст. Гунаҳгор кӣ ҳаст? Агар ки воқеан фардо агар иҷарам ва ҷиргатолам ва тамоми ворухам дар ҳаяти худаш дохил кунад, мо чӣ кор мекунем? Яъне чӣ действа дорем? Бояд кай мо действамона сар кунем? Хуб, бародар ватандор, салом алейкум. Салом алейкум, ака. Умедворам хубу сиҳату саломат бошед. Ташаккур. Хуб, дӯсти азизам, имрӯза мавзӯе ки мо дорем, яъне Қирғизистон дар харитаи худ дохил кардани як қисмати минтақаи Тоҷикистон. Чӣ фикр дорӣ? Бале, ба ҳамин гуфтанем, ки ака, ҳамин ҳукумати мо зуруш ба ҳамин халқи бечора камбағал мерасад. Ҳозир як гап гӯй, мегӯяд ту террористӣ, ту ифротгароӣ. Бугӯй, ки чӣ ба ҳамла кардасай қирғиз ба замини мо, мегӯяд ту террористӣ, ту чӣ ба гап мезанӣ? Хуб, чӣ кор кардан дар кор? Ҳалли масъала дар чи аст? Қирғиз қати биҷангем, бибин, бирем қирғиз қати биҷангем, ана Эмомалӣ қати биҷангем, чӣ кор кунем дар ҳолате ки ҳамун мардак пул додагӣ аст? Қирғиз гунаҳгор нест, ина хел бигирӣ, пула додааст, харидааст замина. Фурӯхтагии инсон Эмомалӣ Раҳмон аст. Чӣ бояд кард? Ҳалли масъала дар куҷо аст аз нигоҳи худи шумо? Ҳозир хайр, ҳама медонад, ки ҳукумат дар дасти Эмомалӣ, ҳам чизе бига, ҳавай гап гапи ҳавая, парлумонам гапи ҳавая бале мега, муллоам гапи ҳавая бале мега, амниятам, ҳама ҳозир гап гапи ҳавая мега. Барои ҳамин ман гуфтанем, ки яъне ки пас и даъвои мо кардан, ки қирғиз замини моро гирифт гуфта қирғиза тӯҳмат кардан, яъне и чи аст? Не, ин хатое, барои ки мо бояд мо фурӯхт гуфтагӣ инсона гап зада наметонем ва мо харид гуфтагӣ инсона бигем, ки гунаҳгор мекунем. Бале, ҳозир агар як гап бигӯй, мебаранд, рист мекунанд одам гап зана. Мисол, ҳамин акаи Иззат Амон дар ҳамин борои ҳамин марзҳо гап мезад, дар мисол гап задан ина манам задаистам, бародар, хитам гап задаистӣ, манам гап задаистам, дигарам гап. Ҳалли масъала дар куҷо аст? Худ чира мебинӣ ҳалли ҳамин масъаларо? Чӣ кор кунем? Гап занем, назанем, дига басш кунем, намедонам, бирем қирғиз қати ҷанг кунем? Гунаҳгор ки аст аслан? Ки аст? Ки қати бояд мо разбор кунем, ки заминомон наравайд аст? Ки қати? Ҳозир гуфтесам ку, ака, ҳозир бихези ҳукумата бигӯй, ки заминҳои моро гирифтесанд айси хитой, айси қирғизо, мегӯяд ту гирифтестан не, ҳукумат фурӯхтагӣ аст. Гирифтестан дигар чиз аст, ки ман хонаи ту меём, либоси тура мегирам, мерам, костюми тура, туфли тура мегирам, мерам беиҷозат, ӯ гирифтестай мешавад. Не ки дар ҳолате ки ту костюми худта дар ман фурӯшӣ, патинката фурӯшӣ, иҷа гирифтестай намешавад, харидестан. Гирифтестан не, харидестан. Фурӯхтагӣ ки аст? Кӣ фурӯхта истодааст? Бояд мо қатъи харидор разбор кунем ё қатъи савдогар? Қатъи савдогар бояд, мо бояд разбор кунем, ки кора чӣ ба кардӣ. Боз хези як гап занӣ, мегирам, маҳкамат мекунад. Чӣ мекунӣ? Бароям мегум, роҳ ша биёве, бачаҳо ҳам каса ҷамъ шавем. Сохта мешава аз нигоҳи худат? Як бор дигар чӣ гуфти, ака? Ба тарс ватан сохта мешавад? Намешава, ака, намешава. Пас чӣ кор кардан дар кор аст? Пас хестан дар кор, ягон митинга, ягон кора кардан дар кор, ки рӯз то рӯз ватан аз даст меравад. Зидди қирғиз, зидди кӣ бояд митинг кунем? Зидди ҳамин ҳукумат, зидди ҳамин фурӯшанда бояд хестан дар кор, ҳукумати нав сохтан дар кор, ака. Ба ин хел намешава. Ин рӯз то рӯз қин мешава, ҳамин замин аз даст мерава, миллат аз даст рафтасай. Мисол, дар даруни шаҳри Душанбе, мисол, ҳами сека буд, ҳавая барои чӣ чапа кард? Барои ҳамин таъриха нобуд карданаш буд, ки ҳамин ягон чӣ намона. Барои вай сека оли 100 сол дига вай меистод, ягон ҷош ягон чӣ намешид. Вай ӯ қадар бинои кӯҳнаам набуд. Ҳавая гирифт, айбайн бурд, ки таърих яъне айбайн бирава. Миллат Як чира худат хуб назар. Ҳамин наворо ози 825 нафар тамошо дорад, ки доғи ватан аст, барои ватан аст. Не ки бира бибин, ё ки ҳамин тамоми навори мара бибин, 100 000 ягонташ просмотр надорад, яъне 100 000 инсон дидагӣ нест. Ҳамин хел мебинанд, сурати ма аст, дафшк меган, ҳамин хел мебинанд, картинкаи ма аст, канали ма аст, намедроянд иҷа. Барое ки ин барои ояндаи ватан аст, барои ояндаи фарзандш аст, аммо ин чиза дидан намехоҳад. Бародар, таи нами нав консерт мондагӣ ҳастанд дар Душанбе, сарояндаҳоро оварда, як шишачара бридаи, хеле дар динаш лампочкача монда додагӣ аст. Просмотрша бира бибин, тамоми тоҷикистони тамошо кардагӣ аст ҳамура. Бо Шабнам да гап нест, Шабнам зур мехона, э Нигина Амонқулова гаррениай, Ҷонибек Муродов вообще зурай, Валиҷон аз не ки бояд иҷа ку Садриддин Наҷмиддинам мешид. Не ки дар ҳуши хаёлшон ватан нест. Эътибори мардум дар куҷо ҳаст? Ҳуши хаёлшон дар намедонам, дар марзо чӣ гап шидасай, фақат ҳуши хаёлшон дар ҳамин чи консерту, дар Опел хариву коттеҷои фасон бисозем. Намега ки ватан аз даст рафтоса. Сохтан дар кор аст, Опелам харидан дар кор аст, Мерседесшам харидан дар кор аст, коттеҷшам сохтан дар кор аст. Ин маънои ӯро надорад, ки ватана фаромӯш кунӣ. Ту дар куҷо сохта истодӣ? Бояд ирам бидонӣ, ки ту дар куҷо сохта истодӣ. Чиста дар ватан сохта истодӣ. Ватан чи аст, бояд дарк кардан дар кор. Камтарак ай артистои тараф шидан дар кор аст, каллара ай артисто берун кардан дар кор аст, ай кун калла раиси кардан дар кор аст. Аз фаҳша фоҳишагӣ камтарак каллараи тарафтар овардан дар кор аст. Баъд давом мекунад, ки кӣ дорем, кӣ дорем, ай пишти кӣ бихезем, кӣ дорем, кира дар бараш бестем. Ҳалли масъаларо ёфтан дар кор, ака, ягон коре кардан дар кор. Намешава ба хеле аҳвол. Мала ҳаму чи сека буд пеш вақт дар шаҳри Душанбе, ма унҷа бисёр мерафтам, ҳамун як чизи таърихӣ буд, ҳавая гирифт, чапа кард бе ҳичи. Вай бигӯем, як чизи таърихӣ ҳамин миллат буд, моли миллат буд, ҳавая незашто гирифт, чапа кард. Ягон одам дар ин бора гап назад, на нависандааш, на таърихшиносаш, на ҳофизаш, на артисташ, на блогераш, ягон кас даҳа ҳуй накард дар ҳамин бинои ҳамин секаи пешина. Ҳамон муллое ки Мешинанд, мезананд, шиками дамидагӣ, ришинами қадар мондагӣ, саллара бастагӣ, ҳуббул ватанул иман мегӯянд, бо биромада. Бале. Вақте ки не ки қазия сари ватан меояд, ҳамо имонаш меояд, дим ба тов метаҳанд, мегӯянд сатр итар аст, риши на итар аст, суннат аст, пайғамбар дар шикамаш санг мебаст. Бале. Ман аз як тараф ҳами Эмомалӣ ҳамиро ҳар коре мекунад, ку ман хеле хирсанд мешавам, барои он ки ё ҳамун ку як еврей гапи зур гуфт, ку вақти ҳамун Худованд аввалин бор дунёро месозад, баъд ҳам фақат одам производить кардан мегирад, ҳами одам, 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 иқа одам производить мекунад. Баъд аз ӯ баъд дигар ҳайвонот да мегзарад: паша, саг, пишик, хуг, шер, ин чизоро бисёр мебурора, одам камтар мешавад. Баъд одамо зора мекунанд Худора, мегӯянд: «Э Худо, хай, фил иқа зиёд аст, хуг иқа зиёд аст, маймун иқа зиёд аст, тамоми ҳайвон ҷуки ҷондор зиёд аст, яъне ки зиёд карди инора ва мо одамо камтар мондем. Бояд як бало мекардӣ, ки як одамо ҳам зиёдтар мешид, охи мо ҳам зиёдтар бошем, ки ҳайвоно зиёдтанд, пишаку маймуну шағолу пағолу ёра зиёд будааст». Баъд мега Худованд: «Ҳамиқа пишак, маймун, шакал, ҳамиёра облики одам метава, дар байни одамо меёра мемона, мега ки наме, яъне ки шумо ҳам бисёр бошед». Ҳамино гуфти ҳамун еврей, ки ӯ инсонҳое ки дар ниқоби инсон ҳастанд, фикр накунед ҳамаш инсон ҳастанд. Ино ҳамун инсонҳое ҳастанд, ки аз ҳамун вақт шуда пишак буданд, маймун буданд, шакал буданд. Просто Худованд ёро облики инсон дода дар байни инсонҳо, яъне ки барои сафи инсонҳоро зиёд кунад. Ё аз ҳамун ҷумлаи инсонҳо ҳастанд. Ташаккур, саломат бошӣ, бародари азиз. Иншолло ки то ки фикру назари дигаронам фаҳмем. Худо нигаҳбонат. Метавонед ки поделить, лайк на фуромӯш накунед. Хоб, Илёс, салом алейкум. Кадометон ки дӯстои азизам интизор ҳастен, кӯшиш кунед интизор бошен, барои фикру назари як инсона пурратар фаҳмем. Навбаттон меяд. Салому алейкум, ака. Ва алейкум салом. Умедворам, хубу сиҳат, саломат бошед. Раҳмат, ака. Умедворам, шумо созем, бародар. Ман як чиз гуфтаним дар мардум, ака. Мисол, ҳами мисол, ҳамин блогерҳо барои чи ҳамин мардуми моро бояд поддержка кунанд? Мисол, дар ҳамин хел рӯзҳои сахт барои чӣ мардума поддержка кунанд? Барое ки вақте ки вай доғе дорад, ки мардума поддержка кунад. Хай, ҳоли ман ҳама блогерҳоро намегӯям. Мисол, бисёрш ҳаста, мисол, дар дилаш дорам, мегӯяд: «Ман поддержка кунам», барое ки аудитория ҳамин мардум зависит мекунад, ака. Ҳамин хела аудитория ҳамин мардум зависит мекунад. Барои чӣ ваё мардума поддержка намекунанд дар хели рӯзҳои сахт? Барое ки мардум якумш ки чумоам, ака, чумо медонад, ки ман поддержка кунам, мардум ай пушти ман намехеза, мардум ай пуштиш намехеза. Любой таш метавона бура поддержка куна. Ман бидонам, ки мардум ай пушти ман мехеза, мардум мегӯй. Ака, ака, ман намедонам, ман намедонам, ман айтани мардум, вале ман, ака, ҳеҷ ҷавоб дода наметавонам. Мисол, бояд ки мо пушти ман мехезӣ. Ман, ака, ку ман ба Худо ку, ман ҳар як бародари мубориза ку, ҳар як бародари мубориза ба қадри ҷони худам ку ман чӣ мекунам, ака, баробар медонам. Бародар, бибин, ман дар ҳамин майдон омадагӣ ҳастам, баъд як муддат фаҳмидагӣ ҳастам ҳамаи ситуация, ҳамаи ҳамин шароита. Баъд як муддат, баъде ки дар ҳамин майдон будан, барои чӣ ман дертар фаҳмидам шароита? Барои он ки ман хати мардум набудам ягон бор. Ман якчанд ҳам подножкое ки дидан, баъд ҳамн ҷавонида, баъди ҳамун ман наздик намешидам ягон кида. Ман ира садбораҳо такрор кардагӣ ҳастам. Хона ҳеҷ кам намерафтам, яъне полный рост контакт ма кандагӣ будам. Барои ҳам ман мардума намешинохтум он қадар, яъне ки ман аз мардум дур будам. Не ки баъд аз дохил боз баргашта, яъне дубора дохил шидан дохили мардум. Ман ҳамаша ира омӯхтам, ки чӣ ҳасту чӣ нест. Манам сад. Акай Асанай, не только шумо да, ма ҳамин морам, ма ака, ма дурӯғ намегӯм. Ма якум чизе ки ҳаста, ҳамин морам, хай, ака, намедонам, мумкин пропаганда ҳамин ҳукумати Раҳмонов байни мардумам хеле, мисол, ҷудоӣ меандоза. Мисол, мо ҳам аввал Не, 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 бародар, бародар, биё, як чиз: ҳукумати Раҳмонов ҷудоӣ меандозад, ман ира не намегӯм. Мегӯм, ака. И ҷудоӣ, бародар, ин фарқ надорад, оппозитсиятам, дигартам, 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 инсонҳои алоҳидаам, ин чиз ҳаст, бародар. Биё, мо ира пинҳон накунем, мо ҳамин фақат дар кала як кас гуноҳҳоро назанем. Не, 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 ака, ма оли ма дар дарному. Ман не, не, шумо мегӯм да, акай Асанай. Не, беоли ма, бародари азиз, бародар, ма не, не, шумо мегӯм. Бародаро, қабул мекунем, як дақиқа ту, бародар. Дӯсти азиз, бибин, биё, ин тарафа як тараф мемонем. Қирғиз дар харитаи худ Тоҷикистона дохил кард, як минтақаи Тоҷикистона дар хариташ дохил кард. Имрӯз дар китобош ҳам аст, дар хариташ ҳам, дар тамоми чӣ ҳаст. Замин фурӯхта шидаги аст, просто ай пеши худаш омада қирғиз гирифтагӣ нест. Территория спорный ам набуд, территория территорияи Тоҷикистон буд. Имрӯз қирғиз гирифт. Мо бояд қатъи ки, яъне ки ҳалли масъаларо амира ҳал кунем? Қатъи Раҳмонов ё ки қатъи қирғиз биҷангем, ира ҳал кунем? Албатта, қатъи ҳукумати Раҳмонов, ҳукумати Раҳмонов дар иҷа. Қирғиз ҳукумати Раҳмонов. Харидор. Не, иҷа не, ака, иҷа қирғиз вообще гунаҳгор неста, вообще қирғиз гунаҳгор неста. Иҷа ҳукумати мо, ҳукумати мо ба хотири манфиати худаш, ба хотири манфиати оилаш, ба худо, омадае ку, омадаи ҳами полный ҳами территорияи Тоҷикистона ку савдо куна, полный территорияи Тоҷикистона. Мардум, шумо як бор назар кунед, дар центри Душанбе, дар центри Душанбе парлумони Тоҷикистону Хитой сохтеста. Ман намедонам, ӯ дар 200 миллион сохтест, ӯ дар 300 миллион сохтеста. Дар информатсия дар бораи проект ба забони хитоие. Ӯро бояд кӣ бихонад уҷа? Ҳам чор хитое, ки дар дури ҳамун парлумонро сохтесиян, барои ҳамун навистагӣ бошад ки барои мардум? Бародар, биё, мо ҳоли навистаҷот нарем, мо масъалаи қирғиза ҳал кунем, яъне ки замин фурӯхта шид. Имрӯз президенти Қирғизистон муҳтарам, номуша ёдам биромад, унаму. Садир Ҷабборов. Садир Ҷаббаров дар қафош харитаи Қирғизистон выступать кард, ки территорияи Тоҷикистон вориди харитаи Қирғизистон аст, ки Ворухи мо, яъне Ворух, яъне Чорку, Ворух дар байни Қирғизистон мондагӣ аст. Мефаҳмӣ, Амира? Бибин, имрӯз проблемаи мо сари и аст. Мо хеста таҳқир карда истодем харидора, ки ту замини моро гирифтӣ. Ӯ ба зурӣ нагирифтааст, войска дароварда нагирифтааст, ягон ранги Горный Карабах бори ҷанг нашидааст, оварда флагша бизана. Мардак харидааст, инаи фоҳишаи мо фурӯхтааст. Ӯ мардак харидааст, овардааст, задааст, территорияшда дохил кардагиаст. Мо бояд ира чӣ хел ҳал кунем? Имрӯз пага Ҷиргатолам фурӯхта шидагиаст. Нами Ҷиргатоли мо дар Қирғиз фурӯхта шидагиаст, яъне ки пула гирифтагиаст. Барои чӣ? Барои ки гуфт, ки уҷа ҳам қирғизо мешинанд. Хай, гуфт, чӣ фарқ дорам, Ҷиргатол будаст. Як пушта Эмомалӣ зад, савдода, пулша гирифта, кайф кардагиаст. Худа чӣ фикр дорӣ дар ҳамин? Чӣ хел бояд мо ҳал кунем? Бихезем, қатъи ҳамсоё каштал ба каштал шем, замини моро нагӣ. Чӣ хел ҳал кунем? Чӣ фикр дорӣ, худо? Ака, ма якумаш мегум та, ки мардуми моро уже ҳами дуруна мардума якумш ки шикастагиам. Мисол, мардум метарса, ки бироя. Мардум доғе дора, ки ҷамъ шава, сарзаминаш дифоъ куна, вале мардума тарсу кардагиам. Падар хоҳарои моро ҳам хаб кунем, бародар, правильно? Ҳами хел гуфтани, Илёс? Чӣ? Падар хоҳарои моро ҳам баранд, давлати бегона да бифурӯшанд, хаб кунем, ҳами хел? Не, ма, брат, ку ман никогда ку, никогда ма хаб карданӣ нестам, бародар. Якумш, никогда ҳукумати Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ним даюсо, ҳукумат мардума ҳами хеле кардагиан. Якумш, дар дуруни ватан ман медонам, ки бисёри мардум дар ай ватан беру бедоранд. Мардум аслан мардуми муҳоҷир бедорад, дар дуру, дар берун. Дар дурунам бедор аст, як количество ками мардум бедорай. Вале мардум сарҷам дар ҷо шида наметавонад. Мардум ақлиш намегирад, дар куҷо сарҷам шаванд. Дуюмаш ки ҳукумати худи ҳукумати Раҳмонов, ҳукумати Раҳмонов медонад ки рӯзои охираш мондагия, ягон рӯзои, ягон рӯзош мондагия, мумкин солшам намонда бошад. Бибин, бибин, бародари азиз, пока ҳозир мо зинда будани ҳамин даира қапидаи масъаларо ҳал накунем, ӯ мурд, фардо қирғиз документ ҳаме бирорад, имзои нами мурда аст, мега, печать кунам. Баъд чӣ кор мекунӣ ӯ вақт? Ӯ вақт пост гуфти ҳамун гапо ки скваж дар кор нест, дига сухт бучид. Баъди ӯ хона сӯхтан, ту скваж канданат ки ман иҷа алов хомӯш мекунем, дига чӣ дар кор аст? Ҳозир сари масъала, ҳозир бояд мо ира ҳал кунем. Бояд нами айни ҳол бояд ман, ту, дигар командир, генерал, афсар, солдат, наму тоҷик, тоҷикистонӣ, бадахшонӣ, хатлонӣ, суғдӣ бояд ҳозир ҳал кунем, пока и зинда аст. Мо ира намонем, бигем бестем, баъди мурд, баъд мо ҳал мекунем. Баъд и мурд чиро ҳал мекунӣ? И хурд пула, мурд, рафт, тамом. Киҷо мерай баъд? Иқа генерали беномус дорем мо якумаш, иқа генерали мо беномус дорем якумаш. Дуюмаш ки и шамсоро ҳукумати Раҳмонов истифода мебара, мефурӯша, сума мегира, грехтаниян ёака ҳами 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 уже хит кардаги, ҳамуш положение наздик айда. Ҳами коро барои ҳамун чанд як шансе доранд, мефурӯшанд, ғорат мекунанд, медузданд. Мисоли оддӣ биёрам, биё, як мисоли оддӣ биёрам. Хусусан замини мо, замини мо 48 сотиқ замин дорем, 48 сотиқ замин. Як кунҷи замин монда, як где-то 3 метр, 4 метр бигем, хел даромадагӣ, як ҳамсоямон оғил кардагӣ аст. Ҳамсоямон авлоди Мирзалифай, ҷияни Мирзалиф, апай Мирзалифай, яки бачаош оғил кардагӣ аст. Баъд аз, мисол гирем, отай ӯ мурд рафт, бобои мо мурд рафт, отай ма мурд рафт. Як рӯз ма гуфтам ки акай Кавгон, бародар, хай ака, ҳамин замин, гуфтам, замини ман аст. Хай, вақт шидам, ота бобот оғил кардагӣ будааст, ба гуфти ҳами бобом иҷозат додааст. Аммо имрӯз, бародари азизам, дига ту тари гову мол надорӣ, ҳам метавонӣ оғил тақай бикан, биё ҳамун агарода рост кунем. Гашт, гуфт ки бобот, отат и замина дар отай ма додагӣ ҳастанд. Факт, далел биёр, чӣ мегӯӣ? Мега, бихезон, отата, бобота ай қавр биёр, ма отама меёрам ай қавр, наиҷа бишинан, ҳарчон обсуждать кунанд ино. Мега, ҳамсоягарида даст дода, як тавақ нон карда, пок пел, мега, ҳамин қитъаи замина, ҷои оғилора, мега, отай мада бахшидагӣ. Марҳамат, бира, ма қатъи. Морам баъди Раҳмонов наметонем, ака, морам баъди Раҳмонов. Бибин, бибин, бародар, ман бирам қатъи ҳамсоя, мисол акай Кавгон, каштал ба каштал кунам? Не, ман хуби қатъи гуфтам, гуфтам, акай Кавгон, хаяки бобомон вақти пиёниш буд, медонам, маст будан, алас будан, ҳамин кора кардагӣ ҳастанд. Бия сари масъала биям, ҷура, гуфтам, биги ҳами оғилта хаям қатъи гуфтам, хеле гап мезанем. Хулас, инайтари коро шид. Дига ман Тоҷикистонам нарафтам, оли ҳамо ҳамун таистодагӣ аст. Хай, ман умедвор ҳастам, қатъио ҳамсоямон, мисол, мо даст ба гиребон намешем, яъне ба ҳамун салом алейкумон ба хубӣ, мисол, мефаҳма, як қита замин аст ё ки ҳеҷ набоша, гуфти ҳамун гапо мегӯем, хай, чизе бодо бод мебахшемаш. Шахсан ман, хай, яки дигар бобомон кардаги кор аст, бигириш дигарамо, дига чӣ кор мекунӣ? Ё ки ӯ инсоф дошта боша, мега, хай, мо отомон када буд, ҳами қасол ҳамиҷа буд, мисол, ҳами, хай, бигириш замини ту буд. Мисол гирем, мо намешавад дига қатъиу каштал ба каштал кунем. Баъди мурдани Раҳмоновам намешавад дига мо каштал ба каштал кунем. Ё ки метиҳемаш, таваккалаш ба Худо, ё ки инсоф дошта боша, мегардона, мета. Не ки ҳозир зинда ҳаст. Агар ки бобои ма зинда мебуд, бобои Хуҷалӣ зинда мебуд, ҳарча мешинонда, мегуфтем, иҷа биёрдид, биши, замина додӣ ё ки поли додагиш, ё ки ҳам иҷозат додагӣ ки заминиш майда оғил кина, хай, мол дорад, ҳал мекардам. Ин вақт дига қатъи Кавгон тари не, ҷошта мегуфтам, биканаш оғилта. Яъне ки на, хеле мегуфтам, дар ҳолате ки нести ҳарди тараф, яъне ҳарди тараф нест. Барои ҳамун имрӯз бояд мо чӣ кор кунем? Имрӯз ози зинда аст, болои сар монда. Рост мегӯяд ка мардум бояд худаш, мардум фикр кунад, бояд мардум сарҷамъ шава, мардум бояд проблемаро хушам бояд ҳис кунад ка. Саломат. Хай, дига чӣ бигем, ака? Боше, ака, ягон гапи хато боша. Назари дигарора мефаҳмем. Боше, ака. Худо нигаҳбонат. Хуб, бародар Сафиалло. Салом алейкум, бародар. Ва алейкум салом. Умедворам, хубу сиҳат, саломату сарбаландам бошӣ. Шонаи Алло, ҳозираш дасозем, бародар. Ҳозирашта хурдагиё гузаштаистам. Бубин, бародари азизам, имрӯз мусибати ватани мо ҳаст, яъне ки яке фурӯхтагӣ аст, дигаре харидор аст. Бародар, бахшиш, пеш аз суҳбатон якера қайд кунам дар ҳукуматиё. Салом алейкум, ҳукуматиё, ҳама гӯш кисен мара. Бародари мара бурдаен қатъи оилаш гулакош тоқай. Ма 2 сол шид, қатъи бародарам гап намезанам. 2 сол шид, 2 сол шид, ма гап намезанам қатъи. Вес авлодмона барен, то рӯзе ҳастам, намегардам айро. Ҳукуматиё фаҳмиден, уже то рӯзе ҳастам, намегардам айро. Ком авлоди ма мебарен. Ма 2 сол, 3 сол шид, қатъион алоқа надорам ягон туш қатъи, на хешу табор қатъи, на дӯстон қатъи. Комиша мебарен, иҷозат барен, ҳамаша комиша мебарен, барен. Як зарраи тарс надорам, як зарраи. Биё, бифармо, бародар. Хуб, инҷа и бародар суперчат қатъи. Ҳамин рӯз занг задан Тоҷикистон, гуфтан, аката қатъи оилаш бурдан, бачаҳо дар хона тоқай мироҳуд бигар. Валлоҳи, биллоҳи, таоллоҳ, ки намегардум айроҳмата. Валлоҳи, биллоҳи, таоллоҳ, ака. Бифармо, ака. Хуб, пеш аз суҳбата шурӯъ кардан, комментария, ки дар болои экран овардам, ташаккур. Ҳамин бародар фақат дар суперчат, яъне ки менависа, миннатдор ҳастам барои дастгириш. Ва кадометон ки мехоҳен, бигем ки суперчат кушодагӣ аст, метавонем ба суперчат, яъне ки ҳамун ҳиммати хитона, бигем ки барои пешравӣ, яъне ҳамин ҳаракат, бигем, як кӯшиш кунен, бо хубтар мешавад. Бубин, бародари азиз, ватан рафт. Қирғиз имрӯз дар харитаи худаш дохил карда официально, дар китоб, дар дафтар, дар журнал, ва аз он ҷумла президент выступать мекунад, дар пушташ харитаи нави Қирғизистон задагӣ, бигем, выступать кард. Эмомалӣ дар 30 сол як бор дар қафош харитаи Тоҷикистон выступать накард, барое ки Эмомалӣ намедонад, Тоҷикистон аз киҷо сар мешавад, дар киҷо тамом мешавад. Ҳудуд ча намедонад. Ҳамин замина, бигем ки, ҳамин ҳукумати мо фурӯхтагӣ аст дар ӯ, яъне ки ин территория спорный набуд. Агар дар ҳолати спорный ҳам боша, проиграть кардан, яъне ки мода бой додан, и западло аст. Ҳамчун тоҷикистонӣ, ҳамчун фарзанди замин, западло аст, ки мо спора бой битем. Яке аниқ аст, ки фурӯхтагӣ аст, аммо ҷавоно қурбонӣ шидан, бо рафтан дар ҳамонҷо рақс бозӣ кардан, палатка мондан, ош хӯрдан, чой хӯрдан, бо гаштан рафтан, аммо тихаряк халқа ором кардан ва дар Бадахшон як ҷавона киштан, ҳуши халқа уса кардан, заминаи тарафа, бигем ки, дар қирғиз додан. Ҳамин ҳалли масъалааш: мо ҷавоноем, мо бояд заминмона соҳиб бошем, минтақамона бояд, сарзамин, целостный территорияи худмона бояд мо соҳиб бошем. Мо на ин ки як пиргузи старик да битемаш, гуфти ҳаму гапо, и задагӣ алкаш ҳамара бифурӯша қатъи аҳл авлодаш. Фардо мо бием, исш қирғиз гирифтааст, исш, баъд мо бирем қатъи ҳамсоё каштал ба кашталшем, бите замини моро. Ҳамино чӣ хел бояд мо ҳал кунем? Ҳалли масъалаш дар киҷо аст? Яъне чӣ кор кунем? Ин мардак официально гирифтааст. Ман кули тоҷикон да мерасонам, ки хаб када бесанака, пага хоҳаромона метан. Хаб када бесан, уже хитой да додан, уже додан шанам. Кам тарга хабр кунӣ, хаб када бесин. Ами як сол дига зинда мона, худои рӯз накуна, хоҳаротона мерен, хитой мегирен, ми бесен, бигарен. Бибин, бародар, як дални дига ҳаст, ки 5000 и соли 2000, хато накунам, 16 буд ё 18 буд, 5600-та ё ки 800-та, 5800-та, бигем ки, гудак таваллуд шидагӣ аст. 5800 гудак падараш хитоӣ аст. Дар Тоҷикистон? Бале, 2018-ҳам сол буд. Чиш, 5800 гудак падараш хитоӣ таваллуд шидагӣ аст. Ҳоли ака бо ин сол то 21, 22 ша намедонам, бо чанд та дига. Беғайратӣ мо яка, беғайратӣ мо яка. Беғайратии мо аст. Биёем ин қидга мардуми тоҷики қидга Россия дар кор кунем, бигем не ватан тинҷа, бигем ҳама ҳама бигем, пагам мегум ку хоҳаротон ай хитой мегирем иншаалло. Худо рӯз накунад, худо рӯз накунад. Эй мардум, то кая хам мекунед, эй мардум, то кая хам мекунед? Вай бародари Помилӣ оила надоштак, эй мардум, оила надоштак вай. Чӣ бояд мо ҷавоноем, бибин да, мо ҷавоноем, мисол гирем. Хай ки мо бигем ки уже 37 солаем, хай бо вай ма поколения ҷавоно. Охи ин ватан мероси мо ҳаст. Чӣ кор кунем мо оянда фарзандомон чӣ мерос бигзаронем? Номуси мо аяка нагирифтесам, мо хакада истодем. Эй мардум, бихезен, эй мардум, эй мардум, бихезен. Ин бародар оила надора, биромада оилаш дар хатар аст. Бародар Ҳусен Ашуров оила надора, дар хатар ай оила. Бародарша бурда ё оила надоран. Эй мардум, то кая хаб мекунед, то хаб мекунед шумо? Бихезен, як каса метонам бурда, ду каса метонам, ҳамамон бихезем, чӣ кор мешава? Метонам бурда. Ҳамун сарбозон бародарои мо вақте ки ҳама хесен мебинанд, ҳамун сарбозон ки додар як сарбоз хесаги гап зиса ё бародар як сарбоз хесаги гап зиса, наметонам паронда. Ака, бихезен, ҳаматон бихезен. Бас ҳай ака, бас ҳай. Замина фурӯхтан, хитой да додан, духтаромонам додем, дигар чӣ монд? Мегиранд оли мон монд. Мардум, ширинии ҳаёта дар 2 сум пули Россия мебинӣ, ака, дар 2 сум пули Россия мебинӣ ширинии ҳаёта. Мо ҳам зодаи ҳамун Тоҷикистонем, ака, зодаи ҳамун Тоҷикистонем. Мо ҳам ҳамин Тоҷикистон да таваллуд шудагем. То қав ширинии ҳаёт барои фарзандои вая. То кая хаб мекунем, то кая хаб мекунем? Валлоҳи биллоҳи, 2 сол шуд, ака, тамошо мекунем. Ҳам бародар аксан дигар номус набардошт, дигар номус набардошт. Барам, ман розием, барам марам. Хулас, ина пага Санаифа баран, Ҳусен Ашурова баран, кӣ мехеза дига? Иззат амон бурдан шона. Каромат Шарипов ӯ худаш намурда, ӯро куштанд. Рост. Дарунам қайпира яка ки бовар куд. Ҳамин рӯз ай Тоҷикистон ака занг задагӣ, биромадагӣ, мега ака та бурдан, ду гурак дар хона тоқай. Гуфтум барам, комиш парвои надорум. Ман химоли ҷудо кунам, битарсим, ӯ бародара куштан ку, вай оила надошт агака. Ҳозир ҳамин ҳалли масъала дар чи аст? Бояд мо бо қирғиз даъво кунем ё ки ба фурӯшанда даъво кунем? Не, ҳаргиз, ака, ҳаргиз, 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 ака, ҳаргиз бо давлати бегона даъво кардан дар кор нест, ака. Ту, ака, ма да пул метӣ, бига биё, биё я пеши ма, бига пули акай мара битӣ. Ҳақ дора ё надора? Надора ҳақ, барои ки пула ту додай, бояд ту биёй, ака. Замина вай додагай, бояд вай бирава бигира замина. Вай ки набоша, мо чӣ хел мегирем ака? Заминте набоша, ака, виноват набоша вай, мо набоша, мо чӣ хел мегирем замина? Метонем ба ҷангу ҷанҷол, метонем чанд кас мембра, метонем, уне ки бе ҷангу ҷанҷол бояд гирифтан дар кор, рӯи хубиша ёфтан дар. Танҳо ин чиз дар чӣ буд? Дар вақти СССР дар тори ҳайкали Ленин як зоғ мерина, баъду зоғ мепара мерава, баъд судо ҷамъ мешаванд, мешинанд, зоға дар ҳаво 25 сол суд мекунанд. Яъне ки ҳози мо ҳам хеле мешем. Ҳози ҳамун зоғе ки рид, грех рафт ку, баъд мо ӯро дар ҳаво суд мекунем. Чӣ ба ӯ зоғ дар болои ҳайкали Ленин рид гуфта, зоға дар ҳаво суд кардагиян. Ҳози мо ҳам тари мешем, ин зоғ мерина, мегреза, мерава, баъд мо ин зоға суд мекунем, мешинем. Ҳамин хел мешавад историяи зоғ. Не, ина мардум да ма гуфтанӣ дорум, мардум да бо гуфтанӣ дорум, ки як сол дига ждать кунем, бародаро, як сола ки дига ждать кунем, пага хоҳаротон ай хитой мегирен, ай қирғиз мегирен. Уже як туя дидим атак хитой қати тоҷик оила оиладор шидеса туй тамошо кеса дар дуруи Тоҷикистон. Як гурӯҳ ҷавонои тоҷик бо телефон қати съёмка дора, мега ки шумо бигарден дар Россия. Ина иҷа мега ина хитоиё гирифтест. Ина мега мо шаҳзодаги шикамсе. Беномус, беномусан вока, беномусан. Во раққосан, ака раққоса. Шояд хоҳар як тайму бошам, хояд апа як тайму бошам. Як сол пас меронам зинда боша мебинем. Ин пул дорум, худоро шукр дорум, ба як миқдори худам да дорум, гузаштам ин баҳр. Саломат бошӣ, бародари азиз, то ки фикр назари дигарорам бифаҳмем. Ба иҷозати худат, Сафиалло. Қабул. Ягон қабулум карда. Тамом, саломат бошӣ. Бародар, телефону часпида истодааст, аз сар дохил ша, иншоалло ки хуб мешавад. Хуб, салом алейкум, бародар. Алейкум ассалом, салом алейкум ва раҳматуллоҳ. Боз татиёт қати биромадӣ гӯида? Э, хитои ман ба ҳамин тоғут айку, як тоғути бузургтарин тоғут дар худмон айку, статья 307. Амро хитоб мекунам ки тоғут 614 қати биромада айку. Статья бо ҳамин статьяи 614 бизанад ки алҳамдулилло ки ин рӯи мубориза намегардем мо. Холисалло мерем, Эмомалӣ. Як статьяга кушк ҳукумати золим. Як статьяга 307 ози ҳамин муборизаро мезанем. Як статья 614 бизад ки холисалло мебуроем, да канса мезанем қатъи Эмомалӣ. Хуб, бибин, бародари азиз. Қирғиз дар харитаи худаш Тоҷикистона дохил кардагӣ. Тоҷикистона фурӯхт, ватана фурӯхт. Ҳалли масъалаи ҳамин дар чи аст? Мо метавонем баргардонем ё ки тамом дига гуфти ҳамон гапҳо ки до свидания ватан. Иҷа агар акм рош иншоалло агар холисалло амалмон холисалло шава, мо чӣ хел бигӯм, бародар шем, муттаҳид шем, якм ҳами муттаҳид шем, ҳами тоғута гум кунем, ай ами бузургтарин тоғут ами ки ами Эмомалӣ ай амира даф кунем, иншоалло ки дигар ватана ба даст меорем. Мо бояд ира даф кунем ё ки ира бихапем, бишнонемш, отвечать кунад дар ин корош? Не, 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 замина бояд мо баргардонем. Гӯш кун, биравад. Бародар, бародарҷон, як гап мегӯм шуморо, бахшиш. Ҳамин фикри бародармон Муҳаммад Иқболам ҳама хеле. Мо чӣ фикр кардем? Хай фикр кардем, хай фикр мекунем, алҳамдулилло, ки чӣ хеле бикунем. Не ки тоғут ҳам ки и кӯдак нест, и беақл нест, ки биқапемаш. Ира мо ба чӣ хеле биро нестш кунем, бояд намира қатъиян бародаро як сари масъала. Имрӯз ҳам як ина мебинӣ ки пага дилеш зад, мурд, ранги акаш буд, успеть намекунад спасать кардан. Акашам ҳам хел буд, соз буд, рафт. И қавмша, қавмша, қавм, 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 қавми тоғутша нобуд кардан дар кора. Бародар, мо замин ай даст додестем, мефаҳмӣ? Амира рафт заминмон. Имрӯз пага мо ҷиргатолам ва ворухам аз даст метиҳем, меравад. Яъне бояд мо ира чӣ хел бояд баргардонем, аз куҷо баргардонем? Боз нами ҷавон мардум, мардак, нами йигито, вақте ки нами асри замони ҷавонии мо дар заминмон фурӯхта шавад, мо кӣ ҳастем? Баъди худмона кӣ ҳисоб кунем? Замина Эмомалӣ не, замина мо фурӯхтестем, барое ки мо Эмомалӣ пула гирифта, кайф кардестай, мо фурӯхтестем. Мегӯянд ки Хомӯш ҳамун бари ҳамун золим даст. Иҷа хай гуфтаистам, бародара, ки ҳамамон муттаҳид шем. Мо чӣ кор кунем? Бирем қирғиз қатӣ разбор кунем, ки бите замин монанд? Чӣ хеле кунем? Фардо хоҳӣ нахоҳӣ ҷанг мешавад. Бубин, инами началаи, мегем ки началаи ҳамин чизе буд, ки Азарбайҷан Арменияра зад, замина гирифт. Яъне ки уже и як сеткае, бигем ки чизи туркӣ ки ташкил шидаги аст, як чиз иё уверенный ян, любой қадама мемонанд. Мо тоҷик, яъне мардуми форс, имон қатъи имон душманем, имон қатъи имон душманем. Мо форсҳо чем а якдигарда ку хитои қатъи наздиктарем. Мо форсҳо чем а якдигарда қатъи урус наздиктарем. Мо форс о чӣ? Барое ки о иш диниш туғрӣ намегира, мода иш мазҳабаш туғрӣ намегира, иш ақидаш мода туғрӣ намегира, ина иш ина мета форс тити питай нест. Форс ҳар чор кас ба хича гуфти ҳамун гапҳо як фикр дорад, ҳар ка як китоб дорад дар таи кашиш, давои ӯ дунёра дора, мега ӯ дунё ништяк кай, мерем уҷа. Хайр, худ рафтанӣ бошӣ, бирада бе мо и дунёра гани обод кунем. Иҷам оянда насли мо зиндагӣ мекунад дар иҷо. Хайна мо ку рафтем уса, яки оянда фарзанди падари мо рафт, мо зиндагӣ кардистем ку, яки иҷарам сохтан дар кор аст ку. Бале, бале. Ози қирғиз бизана тоҷика, ози қирғиз бизана тоҷика, унам афғон вақтиш хиш мешава. Медонӣ барои чӣ? Барое ки чӣ қадар дар мусибати афғон, бигем, ё чӣ коро карда дар уҷа Афғонистон ё ки Эрон. Душмани мо, душмани ашадии мо Эрон, Афғонистон, ба гуфти Эмомалӣ Раҳмон, ба гуфти ҳукумати Эмомалӣ ё ки ба гуфти баъзе, гуфти ҳамун гапо, домилои мо, ки диндорое ки ақида дарс метан, ба фикри ё душмани мо Эрону Афғонистонай. И шияю уш намедонам дигар чиз аст, ӯ дар биҳишт қатъи мо наместанд. Мо бояд дар ин дунёам қатъиёшон як ҷо набошем, биҳиштам бояд мо ҷудо бошем. Биҳиштам тақсим, дунёам тақсим, ҳама тақсим. Лекин ди қирғиз мея, мезана, замино тайдистат мегира, пул мета мегира, ту ниқ гуфта наметавонӣ, ниқ бугу, мезананад. Лекин имрӯз иттиҳодияе ки туркӣ ташкил кардан, дар инҷа на мазҳаб рол бозӣ мекунад, на инҷа мазҳабӣ ҳақ дора гап зана, на дигар чиз. Программаи иттиҳодай, мазҳаби динати мурдӣ, биҳишт мерай, дузах мерай, проблема айтай. Лекин наи дунёра бояд наи иттиҳода программаш нами аст. Инҷа домло помло куш намешавад, инҷа фақат программаи ватандорӣ аст, давлатдорӣ. Ҳастанд дар даруношон, бовар ки, яҳудам доранд, шияам доранд, суниам доранд, салафиам, ҳамаи ҷомеа дар ҳамин дохили Туркияам ҳаст ва дохили Ӯзбекистону Қирғизистону Озарбайҷан, ҳамаи ҳамин минтақаҳо ҳаст ин чизо. Иё проблема надоранд, иё тонистанд ки боз як шаванд иттиҳоди иё. Инами уверенно омадааст, ина имрӯз замина гирифт. Як бор задем, хайҳо, хуб кард, дуюм бор бо мезанем қатишон, бо ҷанг мекунем. Чӣ кор мекунем? Чӣ фикр дорӣ худо? Не, иншоалло, ки агар амхе муттаҳид ранги Қирғизистон бародаро хестанд ку, рафтанд, хай намонданшон, амхели бихезем ку, якм и тоғути калонмона нест кунем, амхе муттаҳид шем, ҳама каса ира кунем, иншоалло, ки проблемаи Қирғизистон ку худаш ба ҳал мешавад. Ҳамаш иҷа главный и тоғутай, бояд муттаҳид шем, тоғута нест кунем. Хамон тоғутай калонтаре ки душмани Аллоҳай, душмани исломай, душмани халқмонай, ира бояд мо масъалаша бинем. Ира ки масъалаша дидем, и Русияи, Русияшам, и Хитоишам, и қирғизшам, иншоалло, ки биизнилло мераванд хушон автоматӣ. Главный ози тоғути калонай худ монда. Ташаккур барои фикр назарат. Поёнам хеле одамо зиёд шидан, фикр назари инорам. Амира, барои ӯ домулои хумон, ӯ домулои ақидаи ма ба ҳамаи бародарон месам, домулое ки дар Тоҷикистон минбари расулода, ӯ ақидаи ӯ данарем, ки беҳад ақидаи безеб доранд. Фақат гуфтестам, ки мардум ақидаро бояд гирера ба Аллоҳмон бибандем, не ба дунё, ба чи. Салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Хуб, салом алайкум, бародар Мубориз. Касанаев, салом алайкум. Ва алайкум салом. Умедворам, хубу сиҳату саломат бошед. Алҳамдулиллоҳ, акаҷон, соз. Шумо созе, хубе, ака? Ташаккур, бародари азиз. Ватан рафт, фурӯхта шид. Мо фарзанди ҳамин ватан имрӯз бояд ҳамин ҳалли масъаларо чӣ хел мо ҳал кунем? Яъне бо қирғиз ба ҷангем бигирем замина, ҷангида ба ҷанг ҳал мешава, ба зора ҳал мешава, и чиз намедонам, ба чӣ метавонем, ки мо ин масъаларо ҳозир ҳал кунем? Ба чизе ки, акаҷон, қувват ба тавоноӣ, ба ҷанга, ба мақсади гап, ба ручкаву қалама, ба чизе ҳаста, мақсад мубориза бурдан дар кора, ба чизе ҳаст. Мақсади гап, рости гап, ака, халқи мо бовар кид, парвои чира надорам. Рости гап, камкам ман ака одам бесаводум, акам хидмат таъриф намекунам, не ки ҳами мебинам, акаҷон, мисол, ҳами ноадолатия мебинам, мисол, ҳами мебинам, ки зимина додестан, ура фурӯхтестан, ира тирма кардестан, ура парондестан, ҳамхали ноадолатӣ чизоро мебинам, ака. Ай, ба худо қасам, ай ҳамин номус, ака, виҷдон ку чӣ намекунам, мегум буром гап занам, ки камтар гап мезанам, ака, сабук мешавам. Мақсади гап, акаҷон, бояд муттаҳид шем. Муттаҳид шудагием, ҳозир ҳамин қавм ба қавм ҷудо шудагием, кӯлобиш ҷудо, мақсади гап, помириш ҷудо, суғдиш ҷудо, қурғаниш ҷудо, душанбегиш ҷудо шудаги, ака, мақсад, регариш ҷудо, ҳама қавм ба қавм ҷудо шудаги, акаҷон. Ку бояд мо муттаҳид шем, ҳамаи мушкилӣ, ака, ҳал мешавад, ҳамааш. Бовар кунед, мегӯянд, 10 марди ҳами чи ай 100 марди чи да, мақсади гап, ай 1000 марди беномус да, мақсад, беҳтар аст. Муттаҳид шудан дар кора. Бисёр, ака, нигоҳ мекунам, ба худо қасам, ҳамин халқи тоҷик на самом деле, ака, бесавод, бемаданият, ҳамаш ҳама дар назар надорам, ака, бахшиш мепурсам, ки мисол дар хелоли дар хичу мекашам, видеообращение мекунанд, чун чико мекунанд, мебинам, анализ мекунам да, ки чико кадестай. Мақсад, мебидрои дар ҳамин я Сашай, намедонам, я бачай, духтарияй, чӣ халияй, ба худо, дувним се ҳазор ҳар як прямой эфирш даку 4000 просмотр, тамошобин дора, ака, прямой эфирш да. Ба худо қасам, да подписаться кардагиан дар чиёш, акаҷон, 15, қариб 16, 20 ҳазор подписчик дорад. Бози халқ да интересный, мақсад, ақиби зимин, ақиби об, ақиби, мисол, ҷои кор, ҳама ақиби кайф сир кардааст. Чӣ хали кайф кунем, кира буқапем, кайф кунем, ақиби кайф, ақиби отдых, ақиби дамгирӣ сир кардааст, ака. Мақсади гап, ҳамаро қапида чилосин кардан дар кор, ака. Ҳастанаев ҳамин барномао да ку бовар кам, фақат ҳамин чилосин сар додан дар кор, прямой эфир, ки мақсад, ҳамин халқ камакак ба худ биёяд. Ба худо, ҳама девона шудагиа ку, маҷнун шудагӣ рафтагиам, ака. Фарқ надорад, зимина гирифтагиам, як бутилка, мақсади гап, арақа, коньяка, виски боша, як косяк боша ку, ҳама ақиби кайфа. 90 не, 70% ҳами халқи тоҷикоди нарм модаша ақиби ҳами подписчик сир кардаста, ақиби кайф сир кардаста. Чӣ кор кунем, ака? Бигем, ки замин рафт, тамом, ё ки бигем, ки оянда? Ҳами ритми қати рафтестем ку, ака, ҳами ритми қати рафтестем, ака, ҳами хебрем, я зимин намерава, ҳамаи чӣ мерава, ака, ҳамаи чӣ мерава, айдис ҳамаи чизе ҳаст. Мақсади гап, ӯ ҷанге ки дар Ворух шид, ӯ ҷанга, мақсади гап, ҳамн халқи Ворух зад, ҷанг кард, гирифт, дидему, ҳамаи наворош, ҳамаи видео ҳаст, ба тиёқ, ба камуну ба, мақсади гап, ҳамво ҷанг кардан гирифтанд. Мақсади гап, ҳамин ритме дига бирава, мақсад, бо ҳамое ки ҷанг кардан, мақсади гап, ҳамвора ҳукми абад қапидан додан, чандча дар Қазоқистон, чандча дар Тоҷикистон, ки шумо, мақсади гап, ҷанг кардем, немечико кардем, одам киште, халқ дилмонда шудагия. Мақсад, и дафъ дига метарса одам ҷанг куна, и дафъ, мақсад, одам метарса, ки аз зимини худаш дифоъ куна, аз ҳаққи худаш дифоъ куна, акаҷон. Хай, тогда мо да ватан чӣ дар кор аст? Одами тарсу да ватан чӣ? Туғриш кадастян, ҳам хе акам гӯспандо, ҳам ранги гӯспанде мо ко акам хали туғри мукадаган, рост мукадастан, аяқи ҳай кадастан рафтаестем, акаҷон, бошгард гуфтастан, исмегардем. Просто Эмомалӣ фурӯхта ватана, пула кайф кадестай. Агар ту гап зани, тура мекиша, метарса, дигарош метарсан, тамом кайфш мекунад. Значит, иҷаму будааст да замонаш ай зуру тамошош ай кур. Зур бошӣ, значит, зиндагӣ мекарда будай. Раҳмат, падарда, раҳмат, падарда. Мақсад дига бо мегум, акай астана хита, мақсад, одами мисол аки намегум ка одами ба илму ба савод ине ки ҳами любой одам айко ҳами як бор медрои акам интернета, чӣ гап хабара, халқ айдими чӣ сир кадаст, мебини, акаҷон. Ба худо қасам, будро ба ҳами одамо прямой эфир садта ҳазорта ҳар шаб мо тамошо мекунем, варақ мезанем ку, мебинем чанд просмотр ҳами прямой эфирҳои амода шитагия, нақли чун чӣ кадеста. Ба худо қасам, мана шитагия навра ку 2500, 3000 шитиян тамошо карда, ба худо қасам. Бале, як хелеш билет фурӯхтеста. Ина бачаҳо, дута билет мон, сета билет мон, 28-та билет мон, таша мебини, якним ду ҳазор. Ака, кай бозӣ мешава? Ака, бозӣ ҳоли бозиш начиза, бозӣ панҷумта кай мегзаронӣ, мега, ҳоли якумша накардааст. Ба худо, акай, халқ қапида як таата чилосин кардан дар кора буда ки ами ҷиное ку гарани ҷинои кайфи, ҷинои ами кайфи да дурумадаги ку. Ба худо, айдими кайф, айдими одих, айдими ами дамгирӣ сир кардастан халқи тоҷикози змин пминам ай хотир шудурумадаги ака. Ба як касяк боша, як коньяк ё як виски боша ку, э туғри ай мегад, ами бой ҷо шава рӯз мекунем, зимин мо да чӣ дар кора? Вам чор миллои дигар мебуроранд, миллора тариора мегӯянд, ки мо дар дунё дар кор нест, худованд оқибат дар бораи мо зимин бита, мега. Ира чӣ кор мекунӣ? Чӣ фарқ дора раҳбарат ки аз зиндагӣ кардан бигӣ? Чӣ фарқ дора номаш Тоҷикистон аст? Ин замин вафодор нест. Ҳамин раҳбаро чизе меган, мақсади гап, ёра худо чӣ кардагия, додагия, ичёра ҳамиё, мақсад, чӣ решени бироран, ҳамиёра гӯш кунед. Худо ҳамиё ридагия намара, ин ҳамиё ҳамара ридан омадан. Шумо ҳақ надоред, шумо ҳақ надоред. Ира худо дода, ира почоҳа ё ки иш вазира, ё ки иш судья, иш прокурор, ира худо ин мансаба дода, гӯш кунед, ин одами худо дода. Мақсади гап, ту камбағали, ту мисол бевазифаи, ту никтои, ту хаб, ту ҳақ надорӣ чизет меган, амфали кибракар. И дурӯға, и гап хато яка. И бесавод одам, бесавод, бемаданият бошӣ ку, ҳо, мегӯи, хай, значит, и риш дора, салав кала дора, мақсади гап, рост мега, уш погон дора, уш немечи дора, уш кабинет дора, значит, ё рост рост меган, ақиби ҳамиё рафтан дар кора. Не ки ҳамиқи қагат дига мегум, ака астана, бахшиш, гап зиёд нашава. Мақсад, мо дар ҳами аки ягон ҷои чиш нест, таърифш нест, ҷое ки ягон чиш нест ки мо худ ман таъриф накардаистам, ки мисол дар шаҳрое ки ҷо зиндагӣ дорам, чӣ хали условия, чӣ хали любой таш, акаҷон, любой вазир, раис, директор пиёда, пои пиёда мебинад, қатъи салом алейк, очира дамести, очира даместа, хали неста. Як ҷода қатид мешинанд, як ҷо кор мекунӣ, шеф, раиса ки миллион, директор миллион миллиард евро дора, қатид мешина, як ҷо обед мекуна, ака. Ба худо қасам, акаҷон, хали не ки бирава ӯ кабинет. Шаурма мехӯра. Вақте ҳам пауза мешава, мешина, қатид обед мекуна, ӯ хали чина сумкачак дора, қитилоқ обед чайхонаш овардаге, хали ресторан, коньяк, виски не, мебиро, як хлеб, сира, колбасака мезана, айхонаш овардаге. Мақсад, инияй, мақсад, демократия инияй. Мақсад, дуздӣ нест, наметарса, ҷунуш дар хатар нест, барои ҳеҷ кара ғорат накарда, ҳеҷ кара накушта, ҳеҷ кара подставить накарда, ҳаққи ҳеҷ кара нахӯрда, худаш боварӣ дора, озод қатъи халқ мегардад, озод велик қатъи мега, миллиард миллиард дора, ака, ба номи Аллоҳ велик қатъи мегардад, ба номи Аллоҳ велик қатъи мегардад. Медонам, бародар, хидмам ҳамин Аврупо даста, медонам, хеле инсоно зиёд ҳастанд, ки ҳамин бовар ки як строительный компания дора, ки гуфтиам гапо, як сохтан қатъи 500-та, 400-та дома як района мехезона. Дуруни лоё да мебинӣ, ку худаш рафта арматур парматур бо ягон ҷош бо ҳуй боша, ку амура баста мешина. Хиёнат кардагӣ нестан охи, ака, дил шукра, хиёнат кардагӣ нестан. Ахчу боварӣ доранд, озод мегарданд, акаҷон, ҳақ ҳеҷ касо хӯрдагӣ нестан. Ташаккур, бародари азиз, барои фикр назарат, то ки дигарора бифаҳмем. Худо нигаҳбон. Гап нест, ака Астанаев, иншоалло, бо медурем дига барнома. Саломат бошед. Хуб, бародар Бек Сабур. Салому алайкум, Астанаев. Охир ном таёд гирифтам. Ево. Ки Астанаев, охи ҳам саволои худо дар гуфтанем, ки қати ки намерем, қати ки каштали Эмомалиро мегирем охи? Қатиам се-чорта растару барфрӯ. Бибин, бародар, барои қирғиза кашталша гирифтан аз Бадахшон, аз Зарафшон, аз Хуҷанд, аз Кӯлоб, аз ҳама ҷо ҳатто ки ҷамъ шидан омадан ку барои қирғиз қати каштал ба каштал мешем гуфтан. Охи, ака, бахту не гуфтесам ку, барои каштали Эмомалиро гирифтан, каштали қирғиза гирифтан осона. Каштали Эмомалиро кӣ мегира? Ман ба номи Алло ку, инами чанд сол пеш, ями чанд сол буд, инами соли 2012 буд, не, не, астағфирулло, чунуне, инами хайр, 3-4 сол пеш дар Тоҷикистон буданам да я прокурорай, нақе прокурорай қатъи шиштагим, ҳами гуфтеса, ки хай ҷазурай туда-сюда, биен ҳами ҷо обод кунен, ҳами гапҳои де, ҳами чизе истайда ам прокурор, инами чӣ хел бугум, ватана биё дарахт бишнон, инам хел мегӯянд ку ҳами чопурсо. Ман гуфтам, ки намешава, хеле иҷа намешава, хеле ҳамон кор ка намешава. Не, гаштам, гуфтам, то ҳами Эмомалиро нест накунем ку, иҷа обод намешава, ҳеҷ кара намемонам иҷа. Наф прокурор нахе хест, уй хурдай пешам ридак дай зуруш нам прокурора, ба номи худо, прокурор ки ҳамин настаяш хел абача ба нам хага. Живой прокурор буд, бугу. Ҳамин живой прокурор охи, абача, ина мо одами оддӣ, ман наметарсам, мисол иҷа уҷа гап мезанам, дар банк, дар ҳар ҷо даъву шариат мекунам, наметарсам. Намедонам чи ба ки ма ҳамн гапа ма гуфтесам, метавонам бига, хай, бародари, хеле гапҳо нагӯ, хаб куна. Нахе хеста пешам ку, ҳуй хурд ку. Ма гуфтам, ба худо, ин натури ҳами шуморо махсус таъин мекунанд дар хеле коро. Бибин, бародарбек, ина фарз кардем, Эмомалӣ рафт, мурд, Рустам грехт, на сомон грехт, ятим грехт, сағра грехт, бесоҳиб грехт, ҳама грехт, ватан бесоҳиб монд. Мисол гирем, замин рафт қирғизда, чӣ хел мо ӯро бармегардонем? Ба кадом услуб мо ӯро бармегардонем? Ба ягон услуб ӯра чӣ хел бугум, ё хай мезанем, ҷанг мекунем, ки иам ягон фоида надора уже, барое ки во қувва гирифтем, расан рӯз то рӯз мо қувва надорем, бой метем. Хубаш нами мардум ҷамъ мешава, полный ами Россия полный мехезем, мерем, ам Тоҷикистон мерем. Бахдо ку, чӣ хел бугум, иҷа Тоҷикистона фуромӯш кунем ё ки баргардем, ҳамин дута варианта. Ё Тоҷикистона фуромӯш кунем, ам Россия дар раста буруем, бигардем, ё ки бихезем, ҳама каса бирем ба ӯ. Растарӯӣ намешава. Ҳами гӯш ки, ҳами ина нига, я бойбачай, бояд салафанфурӯшай, кадомаш бо пеш мерава? Масалан, эҳтимоли чӣ шиданаш бисёр бойбача, барое ки ӯ рӯҳан уже ҳам бояй, ҳам падару модараш дастгириш кардагиян, ягон загиайла боша. Бояд салафанфурӯш, инами як қадр мезанижа, санг мегрезаусу, мегам, ата надорум. Ай хеле ина тоҷико инам таре, инам Россия да ба ҷои биравам то замини хича овод кунак, чӣ куна, рафта ҳамҷа раста руфтеса, барф руфтеса, бля. Нами ма бахда одамоеро медонам, ки нами лабои намуд имконата дорад, нам Тоҷикистон бехезам, мерава растарӯй. Ака ҳастам беимконият, ки хеле маҷбур не, ки мерава намҷа, дами куни наму русоро мегира, бля. Нами нами чӣ хел бугум, нам мои сарша дароз мекунам, мегам, ма дагистанецам, чием куна. Хеле одамо ҳастанд ку, бахдонам хелеам бисёриш наму чеченецам, нам реша мемона. Ба номи худо, охир ту рӯю чат зиётай, нами чита хеста Россия рафта, инам хеле но видеош биромад ку, рақс кеста да Красный площадь, мегӯяд: «Вы откуда?» Мегӯяд: «Дагестанец». Мегӯяд, ки тоҷик бида, руша сиё кунам. Инам хелеам бисёриш. Охи ҳам беномус чӣ кор мекунӣ? Охи одам чӣ кор мекунад Тоҷикистона? Замина чӣ кор мекунад? Ям бирава ҳамҷода бигарда, ман дагистанецам бига. Охи инами барра ҳами ё инам бародаро бахдо инам гуфтесам, ё ҳам Россияда бигарнед, Тоҷикистона фуромӯш кунед, ё байхеле намешава, байхеле аиҷа гап мезанем, аиҷа инами бахин мама рума барам қанишон айтам ки ман мерам ба наздики ман Тоҷикистон мерам. Бахдо ки намешава аиҷа хеле хай даъват кардем, аиҷа уже гуфтесем одамо ҳастанд, майда майда бихезем бирем магарам. Ай берун намешава, иҷа мардако ина хай ака одамоишин рошон рӯшода майли намеран нараван, барои ки ҳама аэропорт меқапа маҳкам шагана ки одамое ки ротон рӯшо неста бирем майда майда ҳам дари Тоҷикистон даъво кунем, я чиним чира бона кунем, бихезем ака бигем ки хай ту бля чико кеста, ту замина бурди доди. Рост мегам Астанаев, инам я мисол дига ина айма ҳамин мардак зани дуюм мегира, занаш зани якумаш қатъи мардак ҷанг мекунад ё ки мерава қатъи зани дуюмаш ҷанг мекунад, қатъи зани дуюмаш, барое ки зураш ба зани зури зани якумаш ба мардак намераса, мерава мукаша қатъи занак мекунад. Ами мо ҳам ранги ҳамоем, Эмомалӣ зани дуюм гирифта, мо зурмон ба Эмомалӣ намереса, меравем қирғиз қатъи ҷанг мекунем. Ина мо ранги занакем. Шу када Эмомалӣ, шу када. Охи ба ҷое ки не инами ҳамун вазъият даем да зурмон ба Эмомалӣ намереса, қирғизора инам ина Усмонай кия, унам ҷабромай қирғизо чи аймо, инам ранги ҳамун зани якум ай, ҳамун Усмон ранги зани якум гап зиста. Бибин ба ҷои Эмомалиро бигар ту била чӣ кор мекунӣ ту? Бек сабур бибин, бек сабур бибин, чӣ ба ҳамин мардуми қадар Эмомалӣ метарсанд? Ман ба худо намедонам ака Астанаев, гуфтесам ку ман генерало гӯш ина ман я пацанам ки Эмомалиро соф ай наздик дидагистам, ай дур дидагишем, бо мо ай наздик бинамаш туф мекунам дар рӯш, барое ки одама то чанди қаш рафти омади чӣ кардӣ, уже наметарси ай одама. Масалан я пацани крутое дар кӯчатон мисол намешносиш, таърифш мекунад, хай камтар чишмат метарсан, не ки се чор рӯз қад шишти хести мегӯӣ хуйна буда намет. Ана не ки ҳами генерало чӣ ба метарсан охи? Ина ман я пацанам, ай ҳичи наметарсам, мисол хайна гап мезанам, бо любой ҷоя чиз мекунам, не ки ҳамун генерале ҳасте ки қадш мешина мехеза охи, ҳамун чӣ ба ӯ метарсанд? Инами ҷуръаша, ина ман қад хида се чор рӯз бишина бихезам, ахират ман чӣ ба битарсам? Мегӯм хай Астанаев буда, ҳамиё мурдам, ай намехӯрдай мара. Ҳамун генералу чӣ ба метарсанд охи? Ман намедонам бахт. Инам ки прокурор, ман ҳайрон шидам. Прокурор коргари давлата, ҳама хехес дуи хурд кун, ахир ридак дай зурш бля, гуфтам ту девнай чӣ? Ай чӣ метарси, бача, ту ям прокурор е? Тра ки чӣ мега? Инам хеле анохи, ман намедонам ё чӣ беҳтариян. Дуошон гузашта ё даягун. Рости Эмомалӣ як бигем як инсони нара ама шапалоқ шапш мекарда. Шумо ворӣ буд, бигем ки ман ҳатто одамоеро медонам ки Эмомалиро зада зада овардагӣ ҳастанд гирди атрофи худшай. Эмомалӣ мегрех мерафт, ба ҷо мешид. На хеле хел ҷода бояд мебурдан, бояд мулоқото мешид ку, бояд мебурдан, лакин Эмомалӣ ракам ҷо мебояд аму дар пеши чӣ буд ку, аму глава буд ку, аму лицои аму чи лицои группа ами буд. Дигар ки оппозитсия ки мисол савод надоштанд, о ки аму хондагӣ набуданд, диплом надоштанд, аки як дипломдор ами буд. Ҳамира мегирифтанд, мегирехт Эмомалӣ. Ҳар доф мерафтан ира ку ба ҷо мешид, хонаи ҳамсоёш дар рафта ба ҷо мешид. Зада зада мегирифтан, меовардан, мегуфтанд подводить кард. Ҳатто ки як мулоқоти нами қатъи чиё гузарондан да дар ки ҷои аму чида. Аму Афғонистон мега ку рафтам Афғонистон мега. Амуҷо аму зада зада бурдагишанира. Роиш кардагиян мерай. Як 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 инсони буд, Ёқуб Салим дуромада дар дохили кабинетиш мезад, Ғаффор Сидой медуромад, бигем ки мезад. Як як чумо буд. Як чумо буд. Чӣ хеле имрӯз тамоми инсон мегӯяд Азроҳил бошад. Барои чӣ метарсад? Намедонам, ман ҳайронам ки ҳами генерало чӣ ба ҳам тарян. Ё хай охи намедонам, паҳто шумо ҳам ҳамиам ранги ҳама Эмомалиан охи чӣ медонам, ё чӣ балошон зай паҳтора, ба худо ҳами тои дараҷаро намешава ку. Мисол хай як бор хаб мекунӣ, ду бор ҳичи намегӯй, ҳа бача ҳаматон охи дар дастотон силоҳ дорен, ҳа бача шуморо намефора власт охи чӣ хайна нобути демократия пемократия бихе бугӯ ки ман мешавам президент. Переворотш кунен охи. Ҳавача чӣ ба намешава? Ман намедонам бахто ман ку бовар ка астана ку вечно фикр мекунам ки дар даруни кала ҳами генералои мо чиай? Ҳами майнаи сари ҳами чӣ хелие, ҳами до чӣ хели одаманд. Ман ҳатто ӯ рӯзам хостум ки ҳами Кабирро савол кунам ки қатъи ҳамо мешишти мехести дар ҳам парламенти суса ҳамо чӣ хели одаманд ҳами ё киян роботан одам ҳастанд нестанд? Ӯ хеле одаман бибин бек вақте ки қашшоқии мардума мебинанд ку хичо ва ё серанд ё ҳамун сериро гум карданда метарсанд ки ранги на ё ман қашшоқ мешавам чӣ хел ман Россия мерам кор мекунам кӯча мерам чӣ кор мекунам ман иҷа бурам любой условияда согласен ай ки намуҷа бишина наму пулои дуздира бихӯра бидузда бизнесуша бикуна мардума ғорат куна пулои камбағалура бигира бихӯра любой условияда розӣ ай ӯ аз камбағал шидан метарсад генерал ё ки полковник ё раис аз ҳеҷ дигар наметарсад мисли тоҷики тоҷикистонии оддӣ шидан метарсад барое ки ӯ дигар кор карда наметавонад ӯро фақат рашотошон нами дуздӣ қатъӣ ай ҳамин метарсад тамом ай шикам яъне оқибат чӣ мешавад чӣ фикр дорӣ яъне заминомон рафт оқибаташ охи нам гуфтас ой нам хаб кунем заминомон бирафт нами растару ами главный ами чиза ина як соата савол доиста одамо ами ягон ами гапа намеган мо бояд то мо бояд бирем касали умайра бигем не ки чӣ хел бигирем роҳш ин ами ина бародарон мехезанд чиза ҷоя ҷамъ мекунанд мерем Тоҷикистон Россия намешава накунен ин ами Афғонистон дар 40 солаи ҷанг и ай бесаводии мо нестай и ай беномусӣ ва беориву бенангии мо ай Афғонистон дар 40 солаи ҷанга ягон замини Афғонистон ягон кас гирифтагиай ҳеҷ ка ҳол ами гирифтаянаш не ки ҳол он ки ганда фурсат ҳеҷ ка нагирифтаеш як замин доранд як замин доранд ба байни марзи Покистону Афғонистон спорный территория ҳаст ҳамуҷа маълум нест уҷа на ҳозир дар айни ҳол ба гуфтаи ду тараф бигирем на Покистон контрол мекуна уҷара на бигем ки Афғонистон контрол мекуна ҳардуш даъво дорад ки замин ма замин маст Афғонистон ҳоли мардуми Афғонистонро фурсат нашидааст ки ҳамун як назар кунад набошад 2 секунда аз Покистон та мегиранд барое ки заминшонай номусшонай дигар бигем ки ягон инсон то имрӯз ҳарак накардааст як ваҷаб замини Афғонистонда қадам бимонад дар ҳамин 40 сол гирдиш пири чия масалан Эрон метавонист бигирад то ҳам вақтаи қазминша Покистони қайдгаша метавонист чӣ ба нагирифтан барое ки номус доранд намераванд дар Россия тай куни руса намераванд ҳам диринанд ҳавача ура би мепаронанд мекишандшон нест шидистанд ҳамун диринда чӣ коре мешавад намешавад да ҳам дирин местанд охи шумо бахдо бо кори соз кунед да ҳамун Россия рафтаен барф мерӯен замин мерӯен ами мекишандтон стройка меғалтӣ мезанед дар замин ҳамача ҳам Тоҷикистон да охи хай бихезем бирем ака дига бахдо ки намешава миёй мехӯрем ҳамунҷа чиз аст гашнамонӣ мераем умалира мегӯй биё бите абача бира бугӯ ки бите ҳам Россия кор кунӣ да ҳам бите гуфтам ба умалира куш хуб неста бизан ҳам малеса палеса бля комиш аста сарша бикафун бугӯ хаб намекунам биёр бите бихӯрам абача ҳам малеса ҳам бахдо мебинам бахдо ҳами ҳамо аблава кун ҳамо аблава 4 кас як каса қапида бля ҳам намезанен сари ҳамура бикафонен охи авача киян ӯ бе ҳичи нами одам бе ҳуҷҷата меёра 4 кас як каса меқапан мебаран чун гиҷош мебаранд ина мардум хаб камераш кестан бу гирдиш кан ҳичи нигоҳш доранд бизаненаш сирш кунен бугӯ кута ки ки ҷо мебари ира биза сарша бикафоне охи ҳами сар мешавад замингирӣ як навори дига аст бародар бек вале ина ина якам ҷаноб ёлия мега ҷаноб ёли мега ино спортсментанд дар ҷомеаи спорт яъне ки Тоҷикистон аст чӣ мекунад. Охи бахто ку ина гуфтесам ку инам хеле ягон давлати дунёро спортсмен ша дидӣ ки ягон хитоӣ, амрикоӣ, аврупоӣ, ягон тай дигар ки бизанаву бига ки бояд аввал номи президента бигирӣ. Инаи раҳбари унаму раҳбари спорт аст. Ина яки ям ҷавонора курировать мекуна, аммо аз тарафи ҳукумат бояд иёра контрол куна бигарда. Ҳар як бое ки мешава, и ҳамин гапша такрор мекунад пеши любош: аввал ҷаноби олӣ бугӯ, аввал ҷаноби олӣ бугӯ, аввал ҷаноби олӣ, баъд дигарош, аввал ҷаноби олӣ бугӯ. Бо мега алҳамдулилла, яъне ки маънош алҳамдулилло чи аст? Ҳамин одам охи нами инам хеле одама инами наму кия баёнуфа кия наму номи аму хеле ба фикрам ам дабраш унаму хеле паражняко интересно нест. Баля инам хеле одаморо ман намедонам, охи ам кас бошад аму Россия бирава қавша бикана. Аба чам тоҷико нестан, ам итита мекишен, амуҷа долия мегирен, ягонта чӣ мекунен, наказать мекунен, я дигар тамира намерен наказать ш кунен. Мо ҳама ҳами тоҷика дар Россия, ҳами тоҷикистонира тоҷикистонӣ чумо кад. Охи дар даруни бозор яташ ба номи ҳоҷӣ оварда, арробаи ғадора сохта оварда, тоҷикистонира ғулом карда, бо ҷияношо болошда раис монда зада бечораора шави дароз гуфти ҳам гапо долия гирифта, пул гирифта, тоҷикистонира беобрӯ кардаги. Инами ҳоҷива, инами тари миллова, инами тари спортсментои бигем даюс, инам чорта инам ё тоҷик мардума беобрӯ кардан дар Россия. Ина биохе, ина ми гуфтесам ки я плана уна уш мебара, арробатон месоза, як гала арроба уш чорта ҷорубтон метад, мерӯе намуҷа. Ҳава чаи планае ки шуморо нахе хапдаму зиминтон ауҷа бифурӯшанд. Тамом и планае, шумо ақлтона гор кор фармоне. Ҳава ча пато шумо девонаен чин бахдои раби плани план на ақлтон намегирад шуморо ки бача ман ҳами арроба кашдисам, чӣ ба қирғиз арроба намекашад, чӣ ба узбак намекашад, чӣ ба як каси дига кор намекунад. Бахдо намедонам ин мардум ку, ман намедонам аки мардум ягон худо худш ягон кор накунад, ба фикр ки ба гуфтани мо дига намешава, ёра ё намефаҳманд, ё нам туи бобо Раҷаб кия дигар офиса ятай дигар ку уша тамошо мекунанд, мегаранд, механданд. Бахдо Тоҷикистон мера ку, ман Тоҷикистон мерам, сар вайрон меша, қатъи ҳами мешинам, нами механданд, чун чӣ мегӯянд, ман намебурам берун, бахдо ай даста ҳамёра. Ман бахдо ка ам гудаки муқа берун намебурам, инами ред кард қатъи ягон кас мешинам, гап мезанам, инам хеле ай нами да гудаким қад нам гузаргиомон ҷанг мекунам, ай пишинам хеле чизо на нағз намедидам, ай кунлеси пунлеси нами ҳами гудаки ҳастай ку ягон зури гузарай, пури гузарай, хелеу хеле бахдо кунам калбасаш калбаса очаш калбасаш мехарам, барам зури гузара меташ. Ай гудаки ман ҳамиан дудам хеле будам, барои мара сир мекан, қатим ягон кас бозӣ намекард, барои ки ҳами заги ман зур пури гузар пизар нам хеле барам қад дига қатиш кас рафтомад намекунам. Инам хелеан мардуми мо, инам хеле кунлесан ҳамаш, тоба кам ай гудаки монам тари мо чӣ кор кунем мо ёра? Ин намешава. Бародар Бек, ташаккур, иншолло ки умедворам саломат бошед. Бахдо бародаро номуса чӣ кунем, бирен Тоҷикистон, бихезем, бирем аки баса растарӯй, я ғуруртона ғурура би ғава ча па хоҳар дорен шумо. Саломат бошед. Ташаккур, бародари азиз, худо нигаҳбонат боша. Ҷураи мо омада, ҷураи ма ӯ ҳафта имон овардагӣ буд. Ман хиёл кардам ки ҳафтаи намебурояд, ки бурдан барои гапш ки на ҳаста ҳамиҷа буда. Асадло соз ки телефон та биёбад. Хуб, Самиалло, Самиалло, салом алейкум. Салому алейкум, бародар Астанаев. Ва алейкум салом, умедворам хубу сиҳат саломат бошед. Раҳмати худо дӯстам, раҳмати худо. Неким и бародаро хеле баромад кардан ҳамин нисбати ҳамин заминомон, хеле бовар кун, дилам қариб мекафа мегӯм. Хуб, бифармо бародар, ҳарри масъалаи ҳамин чиза дар чӣ мебинӣ? Биё чорта чорта қабул кунам, барои ҷавоно хеле зиёданд дар поён, тез тез гуфти ҳамон гапҳо, ино ҳам интизоранд. Чор кас, чор кас, кӯтоҳтар кӯтоҳтар. Ҳале ҳамин масъала бародар Астанаев, ай худат як пешниҳод дорум, ҳамира агар дастрас мекардӣ, як ҳамин нисбати ҳамун сайтҳои давлатии худмон. Хоб, мақсад ягон сайти давлатӣ, ина мисоли гап, ай телевидения, ай радиошай, ай журналистошай, ай кадомиш ки боша, ҳамуда ҳами халқ як карат ҳуҷум куна, баромад куна, гап зана. Рӯзи 21-уми декабр ҷамъомади солонаи Тоҷикистонай. Мо ҳамида мехоҳем, ки пешбарӣ кунем. Толиам вақт ҳад дорем мо, мисоли гап, ина 7 рӯзи дига вақтай. Муддати ҳамин 7 рӯз мо бояд ҳамин корро пешниҳод кунем парлумонда, ки чӣ ба замина фурӯхтен, чӣ ба ҳамин роҳҳо дастида додага, дар пеши халқ буроя ҷавоб бига. Охи, ӯ мега, нафурӯхтаемаш. Доказать куна, ки нафурӯхтай. Биёра делаю дафтарша, дар халқ бирора, нишон бита. Чӣ ба қирғиз дар пешти хариташ нишон додаеста, ки замини мо дар дасти қирғиз гузаштагиай? Ҳалли масъала чи аст, бародари азиз, аз нигоҳи худат чӣ бояд кунем? Ҳамин ҳозир дар айни ҳол мо қатъи қирғиз каштал ба кашташем ё қатъи ин бигем беақли худмон каштал ба кашташем? Чӣ кор кунем? Мо каштал ба каштал қатъи ҳамсоя надорем. Мо бояд аввал пеш ҳама ба роҳбари давлати худмон буроем, гап занем, ки кукани мо делау дафтарта нишон да, ки ту замина нафурӯхтай. Вақте ки ӯ мардак пешниҳод кард, ки дар ҳақиқат ман нафурӯхтам, мисоли гап, халқ қаноатбахш шавад. Вақте ки фурӯхтааст, фурӯхта бошаям, мо бояд дар ҳамин зинда будани ҳамин заминмона бояд бар бигардонем дар худмон. Вақте мо замина дар зиндагии ҳамин будагӣ бар нагардондем, баъди мурдаи мо даъво карда наметунем. Ягона даъвои мо хунрезӣ хати замина мегирем, баъд тамом, дигар роҳ надорем. Мо метавонем бигирем? Баъди мурдани и ба хунрезӣ гирифта метунем. Любой ситуатсияда боз зада зада заминмона мегирем. Не ки мақсад, то ине ки и зиндаай, мо бояд ба зиндагӣ замина даъво кунем, бигирем. Ташаккур, бародари азиз, барои фикрат. Иншолло, ки дигарро бишнавем. Хуб, дар амони Худо бошед, дӯстам. Саломат бошӣ, бародари азиз. Хуб, кӣ боша? Умар. Салому алайкум, Астанаев. Ва алайкум салом. Ва саломи худро ба тамоми бинандагони шумо ва тамоми мардуми ҳамватанон тоҷикистониён мерасонам. Рости бор ма камтарак, Астанаев, худат нағз манам медонӣ, ман ҳами ҳопа қилоб конкретный гапошам мезанам, ки хеле чӣ хел бигум, кӯчагӣ мезанам, ки то ки ҳам кӯчагишам бифаҳмаву ҳукуматишам, ҳам басаводи зиёиву бесаводиш ҳамаш бифаҳма. Ҳолон ки барои Қирғизистон меган, ки мақсад ватана, ватана фурӯхтан, мо гирифтан метавонем, наметавонем. Мушкил гирифтани ватан қирғиз нест. И программа уже тайёр шидагиай. Шумо хуб назма тамошо мекунем, як нигоҳи май, зеро ки ман ай чанд ҷо тамошо кардам, нигоҳ кесам, ай барномаам, ай гуфтороам, ай ҳамам як барнома. Ай бародаро, ҳеҷ кай ма хафа нашен, гапи қилоб мезанам, конкретный ошкоро гап мегум, ягон кас хафа нашен. Шумо на, шумо агар ҳамин равиятон боша, на ватан нагирифтан метавонед, на Раҳмонова. Ози муҳимтарин чиз ҳамияй, ки муҳимтарин чиз 21-уми и фардо дерай. Ҳозир инами ҳолатай дигар и фардову соли навы декабр не, и программаша тайёр кард. Шумо хуб нигоҳ кунед, ки Ворухда ай тамоми Бадахшон хезон мардума, ки мо мерем, Воруха ҳимоят мекунем. Замони ҷанг бо қирғиз сар шид ку, шумо бо ғиломтар мешен, зеро программаи Раҳмонова и дар ҷанг ай тамоми ҷо барои номус, барои ватан мехезам, ай шуморо кишта мешава, занои шумо бева, духтарои мову шумо, хоҳарои мову шумо бева мешава ку, миллатак мукам тарак мешава. Уҷарам нимефурӯша, таҷовуз ка, зино ка мегарда духтару падару модарои мора. Ягона роҳ, ягона роҳ, фикр, фикри замин нест, фикр ягона Раҳмонова точка ҷош да шинондан дар кор, янима кан дар кор, ба муомилаи хуб ӯ ватан уҷа овод мешава. И программа тайёр шидагиай, ӯ тайёр кардагиян, ки случиво ба ӯ суме партиям я барбар танам. Ҷавоно номусакӣ мегӯян, ҳа, мо номус дорем, ватана дифоъ мекунем. Фикр накунед, қирғиз намеҷанга. Қирғиз ё ягон лоха ё кӯҳистониш фикр мекунед, ё чимтангшон хиёл мекунед. Қирғиз ғайрат дора, ӯ чанд карат мусталик курсишон алиш кардагиям. Шумо қирғиз ҳеҷ ка ношуморида нагирем. Қирғиз майдакай, мо ба зурӣ мегирем, ҳама та мекуша қирғиз. Шумо ба як барзаго зуртон намераса. Қирғиз чӣ коро кеса? Камтара гирд ванотона нигоҳ кунем. Фаҳмидӣ? Ояндаи фарзандо, ояндаи духтар зано бева шиданай. Каму беш худмон ғулом ки мебонем, худмона истифода мебаранд. Тамом. И так что ку мехезем, баъд ба зурӣ мегиремш, ита мекунем. Ҳамаи гапай. Планию тайёрай. Умуман фикри ҷанги қирғиза накунем. Ягона роҳ Барзагова гирифтан, тамом. Ин ҳама қарор дорӣ фардо да бонаш, бар дигар чанд рӯз дертараш кам қарӯз вазминтартон мешавад. Хато накунам, ман ҳамин хулосада омадагим ки и Раҳмонова гирифтанаш да ку шумо не барои ватан миллат гуфта шуморо тайёр кардагиям ки яда бай Бадахшон хезон ки мо мерем барои Ворух меҷангем барои ватан. Хуни мардума программаи тайёр кардагиай. Я воқеа шава камтара ку ҳалапата мекунад, биги Ворух қайтарӣ кард ку я барбар тав ҷамъ мекша, камтара ки дигар мебонед ҳама таранги наму чӣ ворӣ фронти халқӣ ворӣ куни зиндон 50 сол 20 сол занотона ким чӣ коро мекунад, гулако зано не зани гулакои ҳамамона инам тарӣ мекунад. Оқибат мо намеай. Астанаев, ман қадар чиз мебинам. Ташаккур барои фикру назарат, бародари азизи. Фикру назари шумо буд. Иншолло ки умедворам ба мардумам рафт расиди фикру назари шумо. Саломат бошӣ, худо нигаҳбонтон бошад. Астанаев, баъдам қа гуфтанем ки баъзан ҳами чоплусои меяни хеле умуман ба ҳам беақлу бесаводоно бас ҳамсӯҳбат нашем. Ба бесавод ҳамсӯҳбат чиди бесавод мешавад. Ҳамин мебинӣ намешавад, дафш кам салом алейк бира, на гапи гандаш бугу, на ҳичи, бира мавзӯра пеш барен. Мардум мунтазир дигар чиза нигоҳ дора, кам беш ки мардум мефаҳма дигар чизоро мақсад дард кардагиам ку ба дарди мардум бояд мо бирасем. И чоплусо ишуш мебура ку яъне маш ки Астанаев бародар. Тамом, гап нест. Иншолло ҳам хелиш мекунем. То ки мо яънима кардана ёд бигирем, то ки мардуми мо яънима кардана ёд бигиранд, сразу ҳам Барзагова яънима кунанд, ёд бигиранд яънима кунира. Кам кам ҳами яънима куниам як тарбияй дамиҷа. И худаш ҳамин барнома худаш тарбия кардана як барнома, яъне ки ҳамин барнома яънима кардана, бера кардана нишон тем. Ба воситаи ки нем чӣ гуна нами, нем ба мисол ягон чӣ хел бугум нами, ягон нам паданалати беақлш мебура, ягон нам даюси, нем ватанфурӯш хоҳин мебуроя ку яънимаш ки то ки мардум бифаҳманд, хеле яънима кан дар кор ҳам Барзагова сразу яънима кан дар кор. Вақт муллат додан дар кор нест. Муллат додем ки имрӯз ба нами гадои задагием, муллат додем ки ба нами беномусӣ задагием, муллат додем ки нами ватанмона фурӯхтесан гап зада наметонем. Анами муллат додан монай, анами беномусӣ монай ки нами рам хӯрдем, муллат додем, нами рамхӯрӣ мо истифода бурдагиям. Кам беш кам дигар намедонам чӣ бугум охи. Э лаънат ба ту Раҳмонов. Баъд лаънати дигим баъд мо мардуми ба ҳамаи мо беномусию беғайратӣ мо. Як шуморо дар хидмам дар назар дорам. Мегум не ки айдистам ҳичи намеям. Хидмам ранги шумо як гӯи дигаём. Ҳамамон гӯе. Ҳамамон беномусем. Гаштем ҳа ҳу када. Заномон бева, духтаромон иш ким куҷо канда даробо дар қади кӯча ҳа ҳу ка гаштем. Ҳамаи беномусо дар амони худо бошен. Ҳамамон худмон беномусем. Ҳамамон аз сари худм саркада. Саломат бошед. Дар амони худо бошӣ. Худо нигаҳбонат, бародари беномус. Шӯхӣ буд, конечно, бародар. Мегӯем ки хуб ки боша, бародар ватандор. Бародар ватандор. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Бебахшед, дин бора якам. Ман гуфтанем ки ҳамин мардум бихезе, ҳамин ҷомаи номуса пӯшидан дар кор, хестан дар кор, дигар шиштан дар кор нест. Ака ба худои рӯз то рӯз ҳамин ватан аз даст рафтааст. Қирғиз ирӯз меям мегирам ора, Хитой авсу ҳамла мекунам, меяд намедонем ба куҷо бирем. Гуфтанем ки ҳамин ҷомаи номуса пӯшидан дар кор, миёна бастан дар кор, конкрет нихеста дар ҳамин шаҳр Душанбе ҳама ҷамъ шида ҳамин тоғути лаънатӣ ай сари қудрат дафт кунем, баъд мо соҳиби замину соҳиби марз мешем. Набоша ягон чӣ намешем, ака. Ба худои кори шӯхӣ неста. Бале. Иншолло ки шумо суҳбат карда будем, бародар, то дигарро рафтем. Акаҷон, ба худо ҳамин номусум омад барои ҳамин дуюмбора дур омадам ки ҳамин бихезе мардум, ҳамин як бало кара номус кара хестан дар кора. Ин дигар Ҷои пасинӣ надора. Рӯз то рӯз ҳамин заминам аз даст мерава, марзам аз даст мерава, ҳамаи чи аз даст мерава. Баъд мегарде ҳамин Россияда барф тоза карда рафта мегардем. Саломат. Саломат бошед. Хуб, бародар Муслим. Салому алайкум. Ва алайкум салом. Умедворам, ки хубу сиҳат, саломат бошӣ, бародар. Алҳамдулиллоҳ. Хуб, бародари азиз, дар бораи марз, яъне ки қирғиз имрӯз харитаи худа дар, бигем ки, ҳамун дар тамоми ҷо нишон дода истодааст. Ҳамун минтақаи Ворух, ҳамун ҷое ки ҷанг шид ва даъво дошт мардуми Тоҷикистон, ки аз мо ҳастанд, ҳамура, бигем ки, ҳукумати Тоҷикистон пок пеҳел ҳамун гапҳо гуфт, ки қирғиза ки аз шири модарат ҳалол нами замин бигираш, барое ки пул гирифтаги будааст. Чӣ фикр дорӣ худут, бародар? Мо ира чӣ хел баргардонем ва чӣ хел метонем баргардонем ё ки ҳамин та гуфти ҳам гапо дар кайфу сафои Эмомалӣ Раҳмон бибахшемаш? Мо метонем баргардонда, бародар Акмалҷон, ба шарте ки имрӯз агар ҳамин миллат бихезад, биравад, ҳама каса даст қапида я дигаре биравем ватан, ҳамин оилара бурорем пеши ҳамун сомонӣ, пеши халқ, я сета фарзандаша дор каш, ҳамунҷа худаш давида давида кун шуда буда, ҳамун замина мегирам, метиҳад обратно. Валлоҳи қасам, худаш давида мебиёрад. Ӯ пула кайф кардагиай, ӯ пул нест, уже кайфш кардагиай, ӯ пул нест, чӣ хел бармегардонад? Бармегардонад. Я сета пачша дар пеш назараш дар дор мекашӣ, мекунад, давонда давонда мебиёрад. Ӯ ҳама ин дард, ин зурзанӣ, ин барои ҳама фарзандои проституткаҳош, и чор и пропаганда аста, яъне Баёнову анавай ҳофизаҳои шлюхаю проституткаҳо, ино ҳамин пропагандистои ҳамина мегӯянд, дар инҷа пропаганда мекунанд. Я мубориз мебурад, чор ба ном спортсмени беномус мебиёнд, ба сари ӯро зурӣ мекунанд, ё чор проститутка дар ҳамун чор беномус духтара гирифтагӣ, чор бевай бевай гирифтай, ӯ ҳофиза шудай, чӣ шудай, ҳама халқ ҳуша дигар ҷо барад. Бо як ба ном блогерҳои беномус ҳастай, онам Диловар Сафарову кимчиҳо ҳастай, дар ҳамҷа халқ ҳамин хомӯш карда меистад. Э, шумо ватан ободай, хапе утра итарияй, ино ҳамин. Агар ҳамин таърихда Амир Олимхон буд ку, ӯра он дар вақти ҳамин Шӯравӣ омад, пулоша мегирад, ба Англия, банки Англия мебарад, месупорад. Вақте ки мерам, мегӯяд, мо да ӯ чида буд, ҳоким дода буд пула, ту ҳеҷ ки пулоша ба ҳамин кашидан гирифтан, ҳуй буху гуфтан. Ҳамиҷа имрӯз агар Бародар, бибинам, программаи банки Шветсия ва банки дигар дигар банкҳое ки ҳастанд, як программа дорад, яъне ки ай тамоми дунё ё пула қабул мекунанд ва ба хеле муддати як солу 2 сол не, суми калона ба як муддати, бигем, 50 сола, 70 сол қабул мекунанд. Одаме ки пул мемонад, контракт мекунад 50 сол, 70 сол, аммо ӯ зависать мекунад, ки пулошона ба, бигем, дигар фарзандони худ, дигар кас баъди мурдани ман ин метавона бигира, фалонӣ метавона бигира, дигар кас метавона бигира. Яъне ки се чор одама ё ки 10 одама метавонӣ ки дар уҷа бимонӣ, аммо ҳамун 10 одам ба ҳузури якдигарӣ меян, мегиранд, яъне ки алоҳида алоҳида омада пул гирифта рафта наметавонанд. Вақти ӯ одам мурд, смертный коғазша меоранд, тамоми заключениша, ки яташ нест, яъне нӯҳ одам метавона пула бигира. Як система дорад. Ӯ пула мегира, муддати мега ки 40 сол мемонӣ пулта, ман муддати камда намегирам. Аи дар дасти 10 миллион доллар аст, и 10 миллион доллара маҷбур аст, ки дар ҳам муддати 40 сол ё 50 сол битиҳад. Аз ҳамн пул бо мегиранд, дар дигар давлатҳо қарз метиҳанд, кредит, яъне ки процент кор мекунанд. Итари пуло ку миллион миллион инсонҳо як ранг Эмомалӣ вори долбоёбора пулошон ку ҳамта мондагиай, рафтагиай. Ӯ пул то ҳозира процент меёра, прибыль меёра. Ҳамун давлат процветать карда рафтагӣ аз пушти долбоёбо. Мегӯянд ку, где долбоёбов много, там жить хорошо, мегӯянд. Тоғрия. Эмомалӣ дар ҳамин дунё ки мисли Эмомалӣ диктатору долбоёб ки зиёд боша, конечно, Аврупо вори давлатҳои баақл процветать мекунанд. Иё на нафт доранд, на газ доранд, на чи, ҳичи надоранд. Минтақашон хунук, 3 моҳ, 4 моҳ, гуфти ҳамн гапоя чӣ мешавад, ҳамн як зироат мегиранд, ҳичи надоранд. Не ки ҳам қадар процветать кардагиян. Сабабш ки инам хеле долбоёб Эмомалӣ бар ин ҳамаи пулоро оварда банкҳои ёда мемонанд, ё оборот додистанд, пула хӯрда, кайф карда гаштистанд. Баъд, Акмалҷон, як чира мегӯм, ҳами история ки худам ба гӯшум шунидагиум, ҳами забони як чечен. Вақте ҳами баъди ҷанге ки ҳами шуд Тоҷикистонда, вақте ҳами тоҷикои мо Россия омаданӣ буданд, меомадем, меша ҳами як чечен штагӣ буд, одами калонсол, қатӣ штагӣ будем якҷода, як вайда истодагӣ будем. Баъд гуфт: «Мо тайёр будем, ки беҷангу беҳичи ҳами Россияра тоҷикода туҳфа карданда. Ай ҳамуҷо одамо омадеста, одамои головорезо омадеста, гуфта, мо тайёр будем», мега. Тамоми ҳамиҷа нация чеченай, доғай, армянай, грузинай, ҳама ридагӣ буд, мега, тоҷико омадестай, гуфта. Вақте ки омадан, дидем, гуфт, черкиз дадар омада аробара қапидан, гуфт, ин якум хатогии худи ҳами халқ буд, гуфт. Вақте дар омадан, гуфт, одамои шумо, зӯрои шумо, головорезо омадан, гуфт, аробара қапида, дига давидан, гуфт, ба аробакашӣ. Дига ҳамун миллат, гуфта, ҳамун мардак ба забонуш дар пешам гуфтеста: «Мо беҷанг тайёр будем додан да ҳамун заминора. Даже ҳамин урусҳо дух накардаеста будам», мега, ҳама тайёр буда, ки тоҷико да додан, ба головорезо омадест. Вақте ки мебиёӣ, омадан, мега, аробара қапидан, гуфта, и хуйна буда ку и халқ. Бале, беобрӯ кардан чун. Ташаккур. Мо худмона беобрӯ кардестим, бародар Акмалҷон. Имрӯз як казёлш мебуроям ба ном Баёнов, як балои падан аст. Номи иша ӯ ҷаноб бугу, и бугу, э бар падари очаи ту бои саг нала. Ҳамин пропагандистоша меган ку як одама савол додиян, ки ҳамин 100-та ғуломай, як диктаторай, кадомиша мекушӣ? Гуфта: «100 ғулома мекушум». Барои чӣ? Гуфта: «И 100 ғулома накушӣ, пага яти дигарро мемонӣ, ӯрам диктатор мекуна ҳамин 100 ғулом». Имрӯз Эмомалӣ қатъи ҳамин зотуш нест кардан дар кораи ай Тоҷикистон, ки пага як дигар мемона, бо ҳамон ранги Эмомалӣ мекуна ҳамун падарсаго. Ташаккур, бародари азиз, то ки Худо нигаҳбонат боша. Худо нигаҳбонат боша, бародар. Саломат бош, бародар. Хуб, Номуси миллат, салом алейкум. Салому алейкум раҳматуллоҳ, бародару ҳама шунавандон. Акмал, худам салому алейкум. Гӯш кардем имрӯз программаро, бисёр ҳамун мавзӯи хуб мондагӣ дар бораи марз, дар бораи заминҳои ватан. Мо номуси халқ барои ҳамин мондам, баромадам, ки номус дар кор, номус. Пеш ай Чингизхон сар карда, Чингизхон, турко вақте давлат сохтанд, замин гирифтанд, заминҳои дигарро гирифта давлат сохтанд. Ҳамин хел буд, таърих ира мегӯяд. Ҷавонои ҳозира мебироянд, мо, мегӯяд, ҷавонони соҳибистиқлол ҳастем, истиқлолияти ватан. Кадом давлати истиқлол заминша метия? Наоборот, замина мегирад. Озарбойҷонро бин, хун додан барои як порча замини худшон, то охир задан, гирифтан замин. Замин мегем мо, замин, ватан, модар, чӣ хел замина додан и ягон давлат оли кардагӣ? Хуб, бародар, ҳамин роҳи ҳал, яъне ки мо метавонем ҳамин замина ози ҳамон ки дар пушти президенти Қирғизистон, ки харитаи Қирғизистон истодагӣ аст, яъне Ворух дар байни Қирғизистон мондагӣ аст, гирдиш ҳамхел печидагӣ, боқи минтақа, яъне замини Қирғизистон шидагӣ аст, ҳаминро мо метавонем бигирем ё ки дигар мо ҳам ба ки ҳам бозӣ мекунем? Ворух ҳам рафтуомади мо фақат через иҷозати қирғиз мешавад ё ки бигем, ки дигар метемш, Ворух ҳам меравад, дигар мегем, хел чӣ кор кунем иҷара? Дигар мо рафт маҳкамат мекунад, рафт омаданӣ намемонанд, ҳамҷо гишнагӣ да мебаранд, ҳама мегӯянд, ки розиам паспорти. Астанаев, гӯш кунед, фаҳмидам саволи шумо. Чӣ хеле ҳозир як бародар пеш пешакӣ як чанд қад пеш баромад, гап зад, и ҳама гуфт планоам политикаай, мумкин ишам буданаш, ки се чортаи дига мондагиай ҷамъ гир карда бикушанд, ҳама бесоҳиб монанд. Мо ягон хел ҷангу ҷанҷол кати агар договоро боша, Азарбайҷон гирифта донист, муддати чанд сол буд, қариб 40 сол, бечора 20 сол буд, 40 сол зад, ҳавай зад, на оон монд, на ягон чиё ба қудрат монд, ки ҳавай ягон хубӣ кати гирифта натонист замини худша. Ин невозможно. Вақте ки агар рафт, ин невозможно, и ҳама медонанд ира. Озарбойҷон як раҳ кати фақат гирифт, тамом, ира ҳамада маълум. Иттиҳоди Туркӣ ки ҷамъ шид, дар инҷа дар Иттиҳоди Туркӣ қирғиз, қазоқ, узбек, Азарбайҷан, Туркманистон, бигем, ҳама ё як иттиҳод шидагиян, яъне як военный сила доранд. Наход ту баъд ними ҷаҳон шидагиян ҳозир, ту баъд қатъиян меои, сарбасар мешавӣ баъд. Наметонем, мо як тоқаем. Тоҷикҳо ягон иттиҳод надоранд, форсҳо ягон иттиҳод надоранд, мо ягон кор карда наметонем. Гӯш кун, ягон хес меброя, ҳозир мега, ки мо ай ҳамуҷа биё, моне ҳамара броем, Россия бирем, дарбадар бигардем. Бародаро, я бешсе фикр кунед, турко дар Намангон, Андиҷон чанд сол пеш диде, ки дар ватани худат набошӣ, чӣ хел узбекҳо дар Ош чӣ хел шидан. Бигире интернета, нигоҳ кунед, чӣ хел шидан, ба кадом рӯз омада буданд, то кӯдаки майдаву говарошон. Ира фаромӯш накунед, ки дар Россиярам бошем, дар любой точкаи ҷаҳон мо бошем, мо бегонаем, ватани мо нест. Як гап шава, як спичкаку, то кӯдаки майдата мекушанд. Ира фаромӯш накунед ягон вақт, барое ки мо бегонаем. Дар ҷое бошем, бегонаем. Ҳар як миллат ватани худша дорад, ҳар як миллат замини худша дорад. Мо ирӯз ай рӯз ай беҳбудӣ ватане, ай камбудӣ, ай азоб, ай гушнагӣ омада иҷа зиндагӣ дорем. Як кас мебирояд, мега, Тоҷикистон обод ай, майлаш ду се хона Дубай ай. Дубай ку бин, дар Дубай гушнагӣ ҳаст, чӣ хели Дубай наход Дубай гушнагӣ боша? Э, биё, мо ҳамун хонаҳои кӯҳнамон бошаву сер боша, халқ пенсияи нағз бигирад, зиндагӣ кунад. 10 фарзанда, як мардак дар колхоз кор мекард, ҳам мехононд, ҳам мепӯшонд, ҳам мехӯронд. Чӣ дар кор мо дар Дубаи гишна? Қурбони бизнеси оилаи Раҳмонов шид, ҳамон бигем, ки Ворух ва гирди атрофи Ворух заминаш қурбони бизнеси оилаи Раҳмонов шид, барое ки оилаи Раҳмонов Маълума, и бизнеса, и давлат ҳозир дар давлати мо ҳама бизнесмен шидагианд. Бизнесмено, бизнесменои қариби оила зиндагишон нағз рафта истодааст. Барои ва ё Дубай, барои шикамсе хонаҳои нағз, дарвоз. Чӣ совет метиҳӣ, яъне чӣ кор кунем? Пока Раҳмонов зинда аст, авлодаш зинда ҳаст, ҳоли нагрехтиян дар дохили Тоҷикистона. Яъне ягон пайғом дорӣ, ягон салом дорӣ, ягон гуфтанӣ дорӣ? Генерало дорем, сарбозо дорем, чӣ кор бояд кунем? Астанаев, Астанаев, як раҳ, фақат як раҳ. Чӣ хеле меган ҷавонои ҳозира мебаранд, соҳиб истиқлолем, истиқлол, истиқлолияти давлата кар. Ҳозир истиқлолият нест. Истиқлол, давлати соҳиби истиқлол замин наметиҳад ягон каса, на Хитойда, на Қирғизда, на Узбекда, на Афғонистонда, на ягон каса. Мо соҳиб истиқлол шидан дар кор. Барои ҳамин бояд халқ бифаҳма, ира тигр куна ақида. Ай ҷавон номусу беномус гуфтан не, ҳама бояд як фикр, ақл, ақл, маданият, ақл. Мо тоҷико бояд ба ақл шавем, ба фаҳмишем. Мо фахри чанд аср пеша накунем, ки мо Умар Хайём доштем, мо Фирдавсӣ доштем, мо Сино доштем, мо Алхаразмӣ доштем. Фаромӯш куне, ҳозиртона нигоҳ куне, ҳозир мо кӣ дорем? Ҳозира, ояндара давай фикр кунем, ки оянда ай мо кӣ мебирояд, оянда мо кӣ мешем. Ана ира биё фикр кунем, гузаштара биё фаромӯш кунем. Биё, мо Фирдавсӣ қатӣ дутор назанем, Ҷомиву Рӯдакӣ. Ояндамона фикр кунем, оянда, оянда мо кӣ мешем. Биё, ирӯз ҳозир бестем, и тарафша фикр кунем. Аку фарзандои мо, набероҳои мо, ояндаи мо кӣ мешава? Ранги турко да мисол Намангону Андиҷон ё ки ранги узбеко да Ош ҳамин рӯза намеомада бошад сари миллати мода. Мо анамида истода фикр каранда кор, ки ҳамин рӯз намешава ваюда. Чӣ кор кунем, бародар? Чӣ як пайғом, кӯтоҳтар, кӯтоҳтар пайғом ва ҳалли ҳамин масъала да ягон фикр, назар? Дигаргунӣ, дигаргунӣ, фақат дигаргунӣ давлат, тамом. Дигаргунии давлат бояд ба давлат дигаргун шавад. Дигар ин политикаи ҳозир рафта издаст намешавад. Бояд политика полный дигаргунӣ, мегӯм ку, истиқлол шавад. Истиқлолият и дигар чиз аст. Мо соҳиб истиқлоле нагеву, истиқлолият аввал бифаҳмем. Ташаккур, бародари азиз, то ки дар амони Аллоҳ боше, бародар. Нигаҳбонат боша. Хуб, бародари азиз, ана Абдуллоҳ. Ассалому алайкум, сози хуби, бародар Астана. Ва алайкум салом. Умедворам, ки шумо ҳамчунин сиҳат саломат бошед. Саломат бошед, бародаро, ҳамада салом мегӯм. Ҳами аями гуфтуҳои шумо, аями чизҳои шумо, ман айнеми барнома даромадам, ки яъне ки Қирғизистон ними давлати Тоҷикистонро гирифтагӣ буда. Ними давлат не, ҳамун минтақаи. Уже ним мешавад, дига ҳеҷ чиз намемонад, ҳеҷ чиз намемонад. Астана дар Ворух чанд аҳолиай? Чанд ҳазор аҳолӣ дорем дар Ворух? Хоб, ягон ҷои муҳимият дора, бародарами, аҳолӣ? Бале, дора. Фарзанди Тоҷикистон ӯ 500 000-ро дар куҷо ҷо мекунанд? Хоб, 500 000. 500 000 одам ина дар куҷо ҷош мекунанд? Бояд нами барномаи хидат даку ҳози Астанаев, бародар, дар нами барномаи хидат наму 500 000 одам бихеза, бига, ки мо намехоҳем таҳти Қирғизистон рафтан. Фаҳмиде? Барое ки дар он минтақа о зиндагӣ кардагианд, о бобову момоҳошон дар он минтақа гур кардагианд. Бародаро, ира шумо нағз бидонед. Эмомалӣ, Эмомалӣ ия пири беақла иҷа даку, может, ҳамин одам худаш кор накеса бошад, барое ки и дига одам охи хай ба ақл як одам туғрӣ намегирад. И қадар кора кардан, ё мешинанд, маҷлис мекунанд, конференсия мегузаранд. Бародар, ҳамон мардуми Воруха сир намекунанд ай ҷошон. Мест ҳамун замин таминаш қатиам хел места, фақат паспортошон алиш мекунад, территорияи қирғиз да медрояд, халос. Бобош ҳаминҷо гур шидаги бошад, иам ҳамун замин да гур мешавад. Фақат номи Тоҷикистон ҳаминҷа меравад, номи Қирғизистон дохил мешавад. Бале, бале. Не, ӯ одамо, ҳамун ворухиё худшон мехоҳанд, ки қирғиз бошанд, миллати қирғиз бошанд. Ҳамун худшон мехоҳанд. Миллат иваз намешавад уҷа, миллат ҳам иваз намешавад, ҳамун тоҷик мемонад. Тоҷик дар Тоҷикистон ҳам аст, тоҷик на дар Россия ҳам аст. Дар иҷа факт то ки замини мо рафтеста. Ана. Замин, номуси мо. Гап ма умумӣ гапа гуфтестам. Ма аввал сари масъала. Мардум биброя, ай ҳуқуқи худаш дифоъ кунад, яъне ки ман замини худма додан намехоҳам, ман тай пои қирғиз рафтан намехоҳам, буга. Ҳамира кӣ дод? Ҳамира кӣ дод? Анамира ма гуфтам, ки амира ма гуфтам, ки ами Эмомалӣ пир шидай, саги пира устуғон додан и гӯё ки издеваться кардани сагай. Ами саг бедандонай, пирай, ту амура устуғониш метӣ, ё ки як нона мегирӣ, тар мекунӣ, ҳамун нон шита мешавад, ӯ саг мелақа ҳамун нона. Устухон мехӯра ё ки нон мехӯра? Ҳамун нони ташидагира мехӯра, конечно, нони шитагира. Мега ки ҳамин соҳибша мега, ки э беақл, дига ма дар даҳанам ягон дандон намонда, мара чӣ ту устухон метӣ? Ана нами миллат бидона, ки Эмомалӣ наму саги пирай. Э мусулмон, дига усу Помир гирифт, тарафи Помира гирифт, хитоё дадод, исиша гирифтай, чиё да қирғизо дадод, ними дигаша Узбекистон дадод. И давлат ай очай Эмомалӣ ира назоидай, ки бигира, тақсимаш куна. И чӣ гапа? Бихезем, мардум, ҷамъ шен ва ақлотона биброрем, биброрен, ай байни хитон одам биброрен. Ҳаматон ки ҷамъ шиде, як кас мебурам, мега, ки бе ҳами мардум ҷамъ шида, ина ма ай пуштиш мебурам, гап мезанам. Мехеза ӯ одамани, мебуроя, гап мезана. Дигар ждать накуне, ки Эмомаҳдӣ меяд, ҷони мардуми тоҷика халос мекунад. Итари гап дар ягон ҷо нест. И гапҳотона ку бире дар ховтон бигед, и гапҳоро дар ов бигед, ки шустра ови тез бараш. Дигари чӣ надорен? Заминтона гирифт, духтартона хитоя дод, худаш насиловать кард ҳамара. Дигари чӣ надорен? Як милеса ҷон тамети барои Эмомалия шаб рӯз кор мекунӣ. Дар разводотон ҳар сари мебуранд, зарта фалон кунам, мега. Э милеса, ба номи Худо, ту номус дорӣ, надорӣ? Тура мега, ки зарта фалон кунам. Мардум рафт барои Ворух, биромадан, ҷанг карданд. Воруха заминора полный гирифт дод. Ту куҷора нигоҳ мекунӣ? Чира ту дига дар ҳамин ҳукумати дига, охи ҳамин, охи бахшиши бисёр, ҳамин ҳукумати гоидагӣ дар куҷошта кор мекунӣ? Чӣ хеле ки як духтара ки пешакӣ истифода бурдагиша, баъд меорад, тура метавонад, ту қатъи ҳамун зиндагӣ мекунӣ. Куҷо да ҳамун мардакии шумо? Шуморо ҳисоби мо ойлик мегирифта буда, бо мара меомада буда, мекушта буда. Чӣ хеле ҳамин бачаи помириро куштан, Худованд ҷош ҷаннат шавад, ин ҳаму тура мекушт, ҳамин фарзанди тура, ҳамин милисаи мумкин отаи ҳамони милиса буд, ягон мақомот дар кор мекард, коргари давлатӣ буд модараш, ура бачашона кушта ку. Айдиҷо сел мекунӣ, ки фарзанди тура намеянд, намекушанд, пага фарзанди навбати фарзанди ту намешавад. Ин ҳамин имрӯз дар Фейсбук як солдата тамошо кардам, аташ духтурам мега, ки бачаи ма ай чӣ мурда? Мега, пневмония мурда. Солдата задан, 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 куштан, ба задан, паси сараш, ай паси сараш як калаи дига биромаге, мега, ки и ай пневмония мурда. Оташ мега, ки охи дар ҳамун чи ту ма фалон кунам, мега, чӣ хел ту, мега, беномуси пад, ҳамин гудак задагие, мега, охи ай задана куштанаш. Ина навхели тоҷикаку астанаё мезананд, мекушанд, фаҳмиде? Навхели шумо то чанди хаб кунед ку, ана навхели зулмтон мекунанд. Ба номи Худо, ай нам дани дарат ку, пага мебуро, мега, биё, ман айҷа тура як бор чӣ кунам ку, бад бубуро, навхели қартон кунам, фаҳмиде? Ба номи Худо, ма астана ту мара меду, ма дар як давлати дига зиндагӣ мекунам, проблема надорам, лекин мара дилам ба наму давлатам месӯза, ба наму замин, ба Худо, ба наму далбаёбои Тоҷикистон дилам месӯза. Ба номи Худо, агар не ку, худ ман хат мезанам, мегӯм, бля, нахуй, нафиг, ман тоҷик нестам, бля. Ки аби тоҷик кие ку? Чӣ дорем шумои, чӣ надорем? Нахуй, як қирғиз мара бихеза гап зана, бля, нахаб кунам. Замин та бигира. Замин та бигира, бига, очата фалон кунам, бля, бимирам. Хеле тоҷик бо кулобиёш биромадан, аюсу э вақт даври ҷанг ҷанге, шери нар нар э рӯтона сиё кунам. Шумо барои Эмомалӣ мерем, мебирем, очатона меяд, дар пештон я милисаи хилмат душмон мекунад, гапзаш наметонию мерай, ай пишти Эмомалӣ қати қирғиз ҷанг мекунӣ. Агар на куз буда, ягон кор накард, бугуру сиё биё, ҳаму любой бақайн ҳаму кулобӣ бубуро, дар телефон ки ман қатитон гап мезанам. Ин ҳами Астана номрои телефони мара любой та метанам, бародар, любой та номри телефони мара любой бубуро, қати ман гап за. Нами спортсмени беномуси, ки мегӯй, ки аввал номи Эмомалира, очай тира аввал Эмомалӣ бикуна, фаҳмиди? Нами товори спортсмени ҳароми гнидара якум очата наму Эмомалӣ бикуна, фаҳмиди? Пидарас, бля, ту мебуро, Эмомалӣ ватани тура фурӯхтестай, модарта пора пора када фурӯхтестай дар Хитоё. Ҳамаи чизи модари ту обозренида, ҳамаи чизта дидестан, модари тура голи кад додестай ку. Ту биромада Эмомалӣ мегӯй, ӯ бачаи мардак рӯдош карда, давди ҷанг карда, аввал номи Эмомалӣ рафти, алами очаи тура аввал наму Эмомалӣ қати ховарати занат бикуна. Пидарас, бля, бахшиш а ягон тад намепурсам, а ягон тад намепурсам. Ай одами ба номус бахшиш мепурсӣ, ки ӯ мардак номус дора. Ай беномус, беномус аку рӯ дар гӯҳ, бля, фаҳмидӣ? Пидаразо меброя, има кулобиём, ишма спортсменом, говно им, бля, говно. Нама қадар гап, говно любоеш. Астанаев кадоми мега, номри мара битеш, адресома медони, адресома битеш. Ба номи Худо, до потери пульса қатиш мезанам, до потери пульса ма қатиш мезанам. Ма шавайрӯз кор мекунам, ма ози дар ҷои корамон, ма мошин харидагӣ, ахе настад мондагим. Нами як рӯз дар наму Тоҷикистон ҷанг шава ку, Астанаев, ту гарди чанги маро дар нами ҷа намебинӣ. Ба номи Худо қасам, нами хел тайёрам, ки бирам. Иншолло. Ба номи Худо, дардам кард, қарам кард, ба Худо қасам, Астанаев, ба Худо, ин марги мо, марги мо тоҷико, ки мо Сино дорем, Хайём дорем, Ҷомиву Ҳофизи Саъдӣ дорем, бумрен аи ҳолтонда. Як Амади Масуда нигоҳ ки, як пацанаки вчерашний, ба номи Худо, биромадай ку, автомат гирифтай, ба номи Худо, ба зидди як силае, ки Америка ҳеҷ кор кардаш натонист, биромадай задестай. Шумо мускулотон як мускули қади Аҳмади Мақсуд места, қади бачаш места. Ба Худо, мебуроя, шумо ҷаноби олӣ мегӯед. Бумрен ай ҳозмонда, ба Худо, беномусо. Як пири дақи ҳарома шумо ин қадар пешво, ин қадар била кумресӣ мекунед, номардои ҳаром, била панотон, ба Худо. Саломат бошӣ, бародар Абдулло. Хуби, бародар Абдулло буд, ки бигем, иншолло иам кор будааст, аз Ютуб моро пайгирӣ мекунад. Хуб ки боша, бародар Илёс. Аки Ҳасанаев, бахшиш, ман дим бурай, ман як чи бугум. Аму Парвиз навистагӣ буд ку ҳафта, агар бидонем, дуромад ҳамиҷа, гуфт ки хай, аму хоҳари мара таҷовуз кунам, пускай, ман розием, агар бидониша. Ба фикр ки хит кардӣ, шака кадом гуфтеста? Бале, фаҳм. Амро ман суратша дорум, хона ман суратша дорум. Чӣ сай дорем, ман розим партом, барои ки бисёр мардум аммо мисол амда қасд доранд. Ман сурати аммо ҳашарота дорум, ака. Як чира бибинда, бародари азиз, ҳар як инсон, бигем ки дар ҷомеаи мо, агар ки мараза аст, паст аст, петух аст, бигем, голубой ҳаст, мило ҳаст, эшон ҳаст, оми аст, спортсмен аст, ӯ ҳамватани мо аст, новобаста аз фикру назари ӯ, яъне ки ӯ кадом фикра дорад. Ака Ҳасана, ҷомеаро куно, ҷомеаро мо фасод кардагиан, ака. Бале, ҷомеаро фасод кардан, барое ки мо чени ана ҳамун фасодҳо гурдаи обод кардан надорем. Ӯо ку фасодкор кори хеча карда истодааст, аммо мо наметавонем ки чени ҳамун фасодкор гирда дошта бошем, дили ҷигара ҳамира пеши раҳша бигирем. Барои ҳамо, бародари азиз, ана рости гапа бигӯм, сурат, яъне мондан як инсона, як инсона зидди як инсон травить кардан, ин кор кори хуб нест. Ин кор бениҳоят кори нохуб аст, бародари азизам. Ана иншолло ки умедворам, рӯзе мешава, ӯ ҳам дарк мекунад, ҳар якташ дарк мекунад. Ҳамиҷа ки ба дози ки ҷо шид, ҳамиҷода ҳастай, ба фикрам инай дӯсти азизи ма буд, бисёр мисол ҳама қатъи разбор мекард, разбор мекард, разбор мекард. Рӯзе омад, гуфт ки ман ҳукуматдор талаб мекунам ки аз ин фасодиро пеши раҳша бигира. Яъне ки ҳар як инсон ҳамон фикри худша дорад. Намешавад мо барои ё бо мани ё душмани мани гуфтан, ин иштибоҳ аст. Агар ки гарчану фикри тарафдори мисол ҳукумат боша, ё тарафдори Ҳоҷи Мирзо боша, ё тарафдори Сашаи Москва боша, не имеет значения. Яъне ки ин нодуруст аст, ки ту тарафдори ӯ ё ки ту ӯтари инсонро парастиш мекунӣ, ту уже душмани маи гуфтан, ин нодуруст аст. Ӯ ҳамватани ма аст, агар ки ҳар фикру ақида дошта боша, агар муханнас ҳам боша, ӯ ҳамватан май. Дар осмон туфку дар руд мезанад. Мо кӯшиш мекунем ки бигем ки яъне ҳамин иғво набошад дар байни мардум. Бародар, ташаккур, бародар Илёс. Ака Ҳасанаев, ҳами инстаграми шумо кор мекунам ва инстаграми шумо да бинависам? Бале, кор мекунад. Акмал Ҳасанаев ё ки Фейсбук мессенҷ, бигем ки Ҳасанаев. Ҳам инстаграм худа менависам, ака. Боши, Худо нигаҳбон. Хуб, бародар Абдулло, шумо дуюм бор, сеюм боре. Салому алейкум, яборига, ака Ҳасанаев. Алейкум салом, бифармоед, бародар. Чӣ гуфтам ман, бародарое ки мегӯям бихезем, якум шӯриш бояд бихезем, ина 30 нафар, 40 нафар ай мобайни дар ин бозорҳо сар кунем. Мақсад ки ҷои бозор ҷои серодам ай, ҳар яке ҳами корвонда главный калон ҳамин ҷоя корвон ай, ҳамин таранда тақсим мешавад ятошта холи салло. Вақт медрои сар мекунем, безор шудем ай ҳами Эмомалӣ, бихезем мардум. Вақте буд кади биромадӣ, нигоҳ мекунӣ, ақал 30, 40 нафар дига ҳамин фикра дорам. Баъд ҳастай, роҳош ҳастай. Ҳамин бародарое ки нами мегӯянд, чӣ хеле кунем, роҳош ҳастай. Бихезем, ай дохили ҳукумат медроем, мезанемш. Ай нами пирсага, нами пирсага аблава мегӯен, милеса мегӯен, ами дарини милесои худ нами риш фаша мегирем, прическара омбак мезанем, медроем, ҳамин дарини адело мезанем. Шумо ина фикр омад кун. Чӣ фикри дорад, бубурем, гап занем дигар. Кадома ина медорем, Эмомалӣ ҳукумат дорад, ҳукуматш медорем, мезанем. Автомат. Бародар, бибин, хеле бигем мехезем, мезанем, яъне ки як чизи нодуруст аст. Мо кӯшиш карда истодем аввал ки мафкураҳои мардуммона созем. Ҳам хеле нест, Асадло? Бояд мардум тафаккур. Я бизаи гумшак, э Асадло, гумшак казиёли ҳаром. Гумшак инҷа падан алат. Кес гумшак рӯи чарт сиё кунам баз. Ташаккур. Ами гӯш ку, бестак я минут, ами казиёл даромад, гӯш ку. Ами Эмомалӣ фикр накунад ки Кулоб сдавать кардия. Ҳамин Эмомалӣ ба нами автомат, ба нами снайпери худаш ҳам саҳрои Кулоб медаранд соли. Фаҳмидӣ? Мардам, бихезен, прическаро умбак бизанем, бидроем, ин пирсага қари семьяш айдарам бизанемаш, айдарам, айдарам, ҳами ҳукумати худаш. Ина ягона роҳ мегӯен, ягона хеле мегӯен, ӯ хеле мегӯен. Бихез, ин пирсага бизанем айдарами худаш. Ина чӣ гап мезанен, гап мезанен. Облава, облаватон мекунад, хизмат мебаратон, автомат ҳастай. Любой часта, любой ча убирать мекунӣ. Мерад любой ҳамин отдело медрои, любой ча убирать мекунӣ. Бибин, мақсади мо яъне куштан, ҷанг кардан. Мақсади мо мафкур мардум тафаккур. Не, намешавад. Бахшиш, намешавад дигар. Ба ин гап намешавад. Ягон роҳ даромада занам дар кора. Бародари азиз, яъне ки ин иштибоҳ аст он чизе ки мо гуфта истодем. Рӯзе мешавад ки мардум генералои худмон, солдат, сарбозо ҳамиёра калта мебанданд, мегӯянд ки биёен, аки ёра ба ҳам мутобиқ қонун ҷавоб битан. На ки ин чиз нодуруст аст, бародар, ин чиз. Ташаккур, баҳрҳол ин фикр назари шумо буд, бародари азиз, баҳрҳол. Фикри назари ман, ягона ки митинг боша, мо бояд дохили бозор сар мекунем. Ай ҷои одам бисёр. Хелиш боша, агар Эмомалӣ ба хели ҷанг бихоҳад, ҷанг автомат намегирем ай пара. Автомат мегири, айдарани Эмомалӣ худаш медорем, мезанеш. Ай военный часо спецназ ҳисуш намхали калара кор фармонад. Иншоалло. Ташаккур, бародари азиз. Бо дар ин масъалаҳо бо бармегардем. Ана хуб, бародаре бигӯем ки бечора бача. Салом алейкум. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ва алейкум салом. Умедворам хубу сиҳат, саломат бошӣ. Садо мерава? Бале, бале, бифармо. Ҳами нашоти ҳами граница, нашоти ҳами қирғизу тоҷик, байни ҳами иҷа ки ҳалли масъала дар ҳамиае ки ҳами дидестем ки ҳами ҳозир и граница рафт, ака и рафт дод, ака ира чӣ корш кард, чӣ хелиш кард, барои мо аён нест ки мо медонем ки қай рафт. Ира бояд ҳами ҷануби президента бояд мо бигирем, чӣ коре кунем ки тезтар тезтар бигирем, ки бо бисёр ҷора бо натия, бо ба Хитоя, бо тарафи Помира бо бисёртар натияву бо ҳам хеле короша бо камтар кунада. Мо бояд тезтар бигирем ҳамира. Ҳамин як кор мекунем, кӯтоҳтар фикр назаротона ё ки як бор байни як 10 дақиқа шумо агар суҳбат кунед, ман ҳозир дохил мешавам, камераро мекушам, як 10 5 минут, баъд шумо метавонед байни худтон бонус айда, як бонус байни худтон ҳама каса суҳбат кунед. Салому алейкум. Ҳами қирғизо хичу ҳами заминшона ба ҳами нашод Узбакистон қатъи ҳами хеле проблема доштан, нашод ҳами дигар давлатҳо проблема доштан, сразу сразу президентҳояшонро алиш карданд. Ҳами соли гузашта ҳами Ҷапарова ҳами хичон ай тирма бировардан, сразу шинонданд президенти. Ҳами проблемаи границаи ҳами чӣ мегӯянд, ҳами Воруху нашод Тоҷикистону Қирғизистон, ҳами границаро ҳал кард. Ҳам пеш ҳамун мардуми қирғизани, мардуми тоҷиктани ҳам проблемаи калони мардуми қирғиз шида буд ҳами проблема. Барои ҳамун неми ина мардум хестан, президентшоно алиш кардан, кадан марда, молодец, кадан ҳами коршоно. И мо барои чӣ наметавонем? Мо бояд бихезем, як боло кунем ки Мардум ҳама чико наметунем мо? Мо метонем, мо бояд бихезем, ялава кунем ҳамин президента. Алё, садо мерава, ака? Ака Али, Муҳоҷир. Бале, бале, бале. Овоз, овоз омадааст. Садои шумо кушода аст, суҳбат кунед. Акай Астанаев худаш биромадаги, ай. Овози ман мерава, бародар? О, мерава, акай Муҳоҷир. Садои шумо ни ҳаст. Иҷада садои Али мерава, Али, садои Али мерава? Мея, мея, садои Али омадааст. Хай, дар кадом хусус гап занем? Ин хусуси мо ҳатто наметонем ҳози масъалаҳои дуруни Тоҷикистон оид ба хонаву даршон. Даже та шахсан ман 50-солаям, уже чорум борай хонаи шахсӣ кардагира чорум бора шахсӣ мекунӣ. И Форух не, и Форух майлаш, Форух усу беста. Ҳозир баъзе заминҳое ҳаста, ки ба амирои араб дода шудагия дар Тоҷикистон. А ин хабар надоранд. Ҳозир бояд рафта рафта мумкин дар миёни обему ташна мемирем, рӯзе мешем. Фаҳмидед ин гапҳои мара? Дуруст мегӯед, дуруст. Дига ҷои чӣ гапай охе? Мо ҷанг мекунем, мо чӣ мекунем, намешава. Вай барои дар як ҳолате омадагӣ, давлат дар як ҳолати касод рафтагиай. Ягон равшан фикр нестай дар уҷа. Ки тоҷик мардум аслан чун ҳамун як қисмаш гушна, истиғонаш гушна омадагиай, шахсан як қисмаш дигар дар ҳамон чизи дунё дода рафта шудагиай. Ба ҳар бобат хай зиёда ай 30 сол шуд мо айуҷа биромадагим, омадагим, мо ҳам ба ҳамун баъзе ҳамун барои як имзой, барои як чи бояд як метриска гирифтанда, як чира гирифтанда ту маҷбури ягон рафта ягон коркини орган шиноста зора кунӣ, ки биё бира ҳамонро бигӣ бисе. Беҳад айб ай. Беҳад. Ҳозир инами барномае ки ҳозир шудан акай Астанаев, мақсад ҳами границара, инами ҳозир як порча замини тоҷика ба қирғиз додан, ба тарафи Қирғизистон додан. Ҳамира мо бояд чӣ хел баргардонем? Чӣ фикр дорем шумо ҳаминда? Ира ягон хел фикр надорӣ. Як ягон роҳи ҳалли роҳи ҳалли и дар ООН бояд бишава. Мардуми Тоҷикистон бояд хай бинависанд дар ООН, дар мировой судо бинависанд. Ира просто так мо муҳоҷиро дига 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 нафаро наметавонад ҳеҷ кор карда. Метавонанд, метавонанд, метавонанд ҳозир. Ягон кор карда наметавонем, наметавонем. Ҳозир ҳамира наметавонем, ба гуфтан намешава. Вай ҳозир ҳами чанд сол шуд агитатсиё рафтеса, ин намешава. Барои хеле намешава. Вай бояд специально финансировать бикунанд, специально тайёр бишава. И просто так намешава ягон кор. Ҳаму ба фикри шахсии ман ҳамун замина вай просто так додагӣ нестай. Ха яки Помира додай, яки Помира какой-то частша додай, дар уҷа тоҷика бубандӣ наместа ӯ. Ха иш все равно додай. Иам обидно ҳай. Алло. Чо кар ҳама хафта? Гап занед. Гап занед ку? Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Гуфте, двори граница Хоруғу Помиру ҳамун кия роҳӣ ки намерава, ҳамаша ҳал мекунад. Чӣ ном дора, я ришдароз айку нав буромада, я муллои асри 21 мавлавӣ чӣ ном дора, ягон кас номша дона я? Мавлавӣ Бохтарӣ шумо дар назар доред? Ҳам ята ҳаст хир ришдароз караги, я такаббур бенамозора ҳукмша ай. Ҳам Мавлавӣ Бохтарӣ ай. Одамои намозти баҳс кард, да баҳс медонам ай сагай чи мавлавӣ не, номи мавлавиги ҳаром карай вай. Ман я пайғом доштум ба ҳавай. Манам я видеои ҳавай тамошо кардам. Ха ягон авангар боша, ягон намо хари хингари намо ҳукумати Тоҷикистон боша, хай бигӯем ки хай як чизаш расидааст, мақсад хунаш люкс, мошинои қиматбаҳо, хай ҳақ дора ки мақсад ҳаққу ҳуқуқ нарава, айбисту кору вазифам бирояд дифоъ куна, хай мо мегӯем ки майли. Не ки ту бадбахт дар лави дастархони як муҳоҷир шиштагӣ мағриву пайғамбари хе гуфт, пайғамбару хе гуфт, паданаълат наход ту ба ҳамин дараҷара беномус бошӣ. Хай шумо бахшиш мепурсум, акам духташа я таҷовуз кунам. Бародар, аки хай гап дар сари ваяю тамоми мафкураи ҷаҳонбинии мардуми тоҷик, ки дар Тоҷикистон мондагиай, умуман вай мафкурашон маҳкам шудагианд. Гарчанде ки мисол вайам боша, мафкураи дунёӣ дидани ҷаҳонбинӣ ва ё тамоман дига ҳай. Мисол вай ҳаму баъзеҳош ҳамуҷа як пирашки фоида мебина, ҳамуро улҷа медона. Барои ҳаму қинай хаяк ҳози як каса ҳақорат кардан вай ақидаҳои худша мега. Ҳамаша медонанд, ҳамаша медонанд. Худ ҳеҷ маҳал беақл бе ҳамаи чиза прекрасно медонанд, ито бо ҳаму кора мекунанд, фақат Худованд дар дили ӯ як печат задагие ки ӯ ҳаму қафаҳмиш доранд. Фикр мекунӣ ҳукумати Тоҷикистон ақлиш намегирад, денай бесаводанд. Ӯ паданаълато барои вазифаву кору бори худшон диди ки чӣ хеле шайтон дар пеши ӯ ку дарс мегирад. Ҳамин қадар шайтонанд. Дунё ҳамун хел одаморо дӯст медорад. Дунё ҳамун хел одаморо дӯст медорад. Шахсан Тоҷикистон ҳамун хел одаморо дӯст медорад. Шуморо мешнавед? И разборои ту, ҳақоратҳои ту. Овози ман меа? Хуб, як дақиқа бестем, бародаро. Салом алейкум, бародар ана Фирдавс. Салом алейкум, Астанаев. Сози хуби ошно, саломатӣ хубай. Умедворам ки шумо хубу сиҳат саломат бошед. Худо айбат накунад. Хуб, бибин бародари азиз, дигар намедонам аида баъдаш чӣ хеле аст. Ну, ма баъд гуфтам иҷаша медонистам. Ана бибин, ами минтақаи Тоҷикистон, яъне сарҳад байни бигем ки Қирғизистон, Тоҷикистон ҳам Ворух як минтақара дар чиз дод, ҳамун заминора дар Қирғиз. Имрӯз дар баромади президенти Қирғизистон дар қафош харитаи Қирғизистон, яъне айнан ҳамун минтақаҳо дар дохили Қирғизистон аст. Як ҷои мо Ворух дар миёна мондагӣ аст. Мисли ки бигем ки як океан асту дар байниш як остров аст ку. Имрӯз Қирғиз ҳамо океан шиду ва Ворух остров. Яъне ки дар ҳам байн мондагӣ аст. Яъне даромад баромади мардуми Тоҷикистони мо бо иҷозати Қирғиз мешава уҷа. Яъне продукта бурданам, дигар кор карданам, яъне тамоми ҳамин шарт шароити уҷара бо иҷозати Қирғизистон мешава. Яъне ҳамин замина дод Эмомалӣ Раҳмон. Ба ивази бизнес буд, ба ивази пул буд, ба ивази қарз буд, ҳар чи буд, дод, рафт. Айдаст рафт ҳамин замин. Яъне ҳамира мардум баъзеҳо обращение доранд тарафи қирғизҳо, таҳқиро қатӣ. Ҳалли ҳамин масъала дар чи аст? Мо метавонем ира баргардонем ва ба кадом усул? Ва дар айни ҳол мо зидди қирғиз ҳаракат кунем ё ки бигем ки фурӯшандара, харидора ё фурӯшанда гунаҳгор кунем? Фикри шахсии ма и хеле, братан. Агар замин замини миллат боша ва агар ман президент мебудам, ҳеҷ вақт замини миллата, замини давлата ба ҳеҷ кас намедодам. Фикри шахсии ман. Айтари дар умум бигем, одамое ки дохили давлатанд, хай ва ё, мягко сказать, заложники ҳамон сиёсати воқеиянд. Чӣ чоплусҳо гуфти шумо ва чӣ одамое ки розиам нестанд дар мисол подсознание дар дилшон. И фикру ақидаи кастаи муҳоҷирон, ман кастаи муҳоҷиро специально мегӯям, ки уже муҳоҷиро аллакай каста шидагиан ку. Ай нигоҳи шахсии ман, правильно, брат? Як еврейский юмор аст, ман амро адаптировать мекунам ба мисоли урфу одату анъанаҳои тоҷикӣ ва мисол менталитети тоҷикӣ. Хеле проблема, братан. Медонӣ, барои чӣ дар Тоҷикистон дар қадри раст секс намекунанд? Медонӣ, барои чӣ намекунанд? Барои чӣ? Барое ки ҳар як абзар гузара, масалан, яш мега ки эй, тари наки, дигариш меа мега ки эй, ихели бикӯ, аюсниш бикӯ, исусу. Барои ҳам хаҷурам намиҷа, агар фарз кардем, 2 миллион муҳоҷир бошад, 2 миллион дута миллион ақида доранд, фикру андеша доранд. Ҳар як шахс чӣ дуруст бошад, чӣ дуруст набошад, ассотсиатсия хича доранд. Правильно, брат? Оиди любой проблема. Барои ҳамин қаҷурам, ба хотире ки ҳамин барномаро раҳбарӣ мекунӣ, агар фурсат бошам, ман як се-чор саволои тари хирургически точный метавам ҷавоб битӣ, миннатдор мешавам. На ки ҳеҷ гап не. Бифармо. Агар худат президент мебудӣ, чӣ кор мекардӣ, братан? Ман плано зиёд дорам. Хаки куто ака, бифармо, нохи бифармо, брат. Камтарак тема алиф кардам, медонам, ки просто беҳуда надромадам да. Ман мехоҳам ки ами ман мешинам, гӯш мекунам шуморо, баъд байни ҳама ҳамин гапҳои шумода ҳаракат мекунам, ягон гапи нав бикунам, биём ки ранг бигирад. Ба ҳамон хотир пурсидистам. Бибин, бародари азиз, ман аслан дар зиндагим инсони закрытый шидан намехоҳам дар ҳаётам. Яъне ки як инсоне ки бигем ки президент шидан, яъне и коро тамоми кислороди худта бастан аст. Ман дар ҳаёт мехостагӣ чизам, яъне ки як киностудияе ки бикшому ва бигем ки ҳамон аз таърихи умуман мурдаи, бигем, мурдашидаи, гуршидаи ватанам зинда карда филмҳо бардорам, то ки барои оянда, барои мардума як чӣ бибахша, як таъсироти, бигем, инсонӣ бибахша. Яъне араб чӣ хел омад гирифт, ба кадом фокусо гирифт, чӣ қад таҷовуз карданд, чӣ қад киштанд, манготиё чӣ қад киштанд. Ин таърихҳоро гирифта, ба номи ислом омадан таҷовуз карданд, ба номи демократия карданд, ба номи коммунизм омадан карданд, ба номи социализм. Ман мехоҳам иёро ҳамаша як филмҳои таърихии Тоҷикистон, як кино, ҳамхел як ҳамхел умуман чӣ дорам, ҳамхел мечта дорам. Аз ҳамун чандин соли президент шиданӣ нестам, не ки, аммо вақтеш мешавад ки мегӯм, ман бояд бишам. Барои чӣ? Барои на ин ки ман бигем, бояд нишон битӣ, ки Тоҷикистони мода, яъне дигар миллатҳоам, дигар қавму қабилаҳоам ҳуқуқи инсонӣ доштанша бояд доказать кунӣ. Барои чӣ? Барои ки 300 бор кадр иваз кашидааст дар Тоҷикистон. То агар дар паспортат худта тоҷик нанависӣ, яъне ту кор кардан ҳақ надорӣ. Аз он ҷумла худам дар ҳукумат кор мекардам, яъне дар чизи фарҳанг. Мара таклиф карданд, ки аз ин кор ба ҷои кори дигар гузарондан мара таклиф карданд, ки бояд, яъне ман нештатный, бигем, кор мекардам дар онҷа, официально набудам, ҳамчун ёрдамчӣ ва, бигем, корора мекардам. Мара гуфтам, барои официально омада даромадан, баъд дар ҷо рафтан кор кардан, бояд дар паспорти тоҷик бинависӣ. Чӣ ба миллатат чия, брат? Миллатам қалғай. Бояд ман тоҷик бинависам. Ман гуфтам, ман намекунам ин кора. Ман ҳеҷ вақт шири модар ман намефурӯшам дар ягон ҷо. Забони ман и шири модарам аст. Ман ира ҳеҷ вақт намефурӯшам. Ана хулас бигем ки яъне бояд як бор айлули табор президент шава, министр шава, раис шава, ҳоким шава дар вилоятҳо, яъне ки аз дигар қавму лақаё, қатағано, аз дигар қавму қабилаҳо бояд дар гуногун сохторҳо раҳбар бошанд. Яъне ҳар як қабила худша чувствовать кунад дар ҳамон ҷо. Ҳамин чизҳоро бигем ки баъзан вақтҳо фикр мекунам, мегӯм ки не, бояд ман як бор президент шам дар Тоҷикистон. По-любому мегӯм, як бор бояд бишам. Аз як тараф, не ки аслан аз тарафи дигар ман даъво аз президентишам надорам. Надорам даъво. Ман просто саволи додагим да ҷавоб надостам. Мегӯм, агар агар шам чӣ кор мекунам? Президент шиди, чӣ кор мекунӣ? Ҳар чизе ки конститутсия, сарқонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон аст, ҳамонро мекунам. Аз ҳамин ягон грамм ягон кор на зиёдтӣ мекунам, на кам. Тамом, ҳамиқа кор? Тамом. Қонун чизеро иҷозат метаҳад, ҳамонро мекунам. Муҳоҷирӣ бас мешава, муҳоҷирӣ? Бибин, бародари азиз, муҳоҷирӣ бигем ки як чиз аст. Мо тамоми дунё дора муҳоҷир, аммо мо бесоҳибиро бас мекунем. Чӣ хел? Муҳоҷирӣ неву, шояд бесоҳибӣ бас шавад. Яъне ҳар як муҳоҷир бояд як кишвар ки рафт, ӯ бояд соҳиб дошта бошад. Вақте ки агар муҳоҷири тоҷик дар Россия агар соҳиб дошта бошад, дар болош ҳукумат кор кунад, адвокатҳои ҳукумат, юрист мисол роӣ кунанд, ки дар болои сари ё кор кунанд, документошона як милиса ғам дод, аз давлат намояндааш бирава, юристош гап зана, ҳуқуқиёра рекетоша гуфтиам гапо спонсорӣ мекунам, бачаҳои рекета кинам хеле гуфтиам гапо обрӯи тоҷика бояд держат кунад, на ин ки аз мардикор пул гирифта рекет бошану ойлик мегиранд, пул мегиранд, рекетай мардак дар Россия бояд нами обрӯи тоҷика бояд ҳимоя куна бигарда. Яъне намона як кас тоҷика бия обижать кунад. Хай, сферо зиёд аст. Яъне ки ман гуфта наметавонам 100% муҳоҷира бармегардонӣ. Аввалан ки хела сол дар кор аст. Барои ҳама ира гардондан хела сол дар кор аст. Якумаш, давлатмон қарздор аст. Дуюмаш, ки пулоро ҳама ё дуздидагӣ ҳастанд, дар Тоҷикистон пул нест, ҳамаро бировардагӣ дар хориҷ аст. Фақат иёра қапида ора пулора гирифтан дар кор аст. Иҷа масъалаҳо хела зиёд аст. Сеюмаш, ки ӯ чизе ки бигем, мо ҳадди ақал як инсона барои як соҳа тайёр кардан, ҳадди ақал ӯро 5 сол хононда, 3 сол практика гузарондан дар кор аст. Яъне 8 сол муҳлат меравад як инсона барои як мутахассисе ки як цех, як завод, як духтур карданда 7 сол хонондан дар кор аст, 3 сол практика, яъне ки 10 сол ямари инсон мегузарад. Чӣ хел ман бигӯм ки ман президент мешавам, фардо мегирам, гул мешава, баротон ободӣ мешава, як сол ждать мекунанд, мисли Украина барем, 2 сол ждать мекунанд, ама мардум мехеза, мега ки ман фалонат кардагим тира, ту ваъда додӣ ира. Окей, 10 сол. Бародар, ассалом, мебахшӣ, ами баҳси шумо да марам хуш кунед бисёр ами баҳси ман. Ами ман ами саволои шумо ба баҳси ман ба ами саволои шумо айда ами ҳар шумо. Як дақиқа, дӯсти азиз, ман саволеро ҷавоб битум бародара. Бибин, бародари азиз, яки дастканал ма ҷавоб битум. Бибин, бародари. Ин сарҳади Афғонистону Тоҷикистон 201-ум дивизия будагирам, баъд чӣ хеле мекунӣ? Олям Россия мисол вай мекуна, роҳбарӣ мекуна. 201-ум дивизия барои Тоҷикистон нест. Ӯ 201-ум дивизия барои ҳимояи, бигем ки, ман ҳами оила ва интересҳои Россия дар Тоҷикистон аст. Ӯ 201-ум бародар, ӯ контракт, 40 сол контракт дорад, дар уҷа договор дорад. Бояд ҳар як инсоне ки сари қудрат меояд, яъне договори ин Эмомалӣ Раҳмон кардагиро бояд эътироф кунад. Ира намешава эътироф накарда. 40 сол договор дорад. 40 сол договор дорад. Бале, бояд эътироф кунӣ ва бигӯем ки албатта ки бозам айрӯи ҳамун қонун чиёш ки вақти ҳудуди худ шавад, ҷои худша нишон медиҳ, ки ҷоти наи ҷай иҷата намешинӣ, ҳақ надорӣ. Ва худаш баъд оҳиста бигем ки чӣ мешава. Аммо 201-м дивизия ягон грамм устуғон нест дар гулӯрс бигира, ягон мушкилӣ надорад. Шояд ки амво дахолат кунед, тари бигем сиёсати паси пардагӣ ку негласный ҳамаш 100% дахолат мекунанд, яъне ки ҳами Эмомалиро контрол мекардагӣ ҳамо аст. Дар бораи Тоҷикистон, яъне чанд солда метавонад ки муҳоҷират бас шава, яъне ки на хеле массовый муҳоҷир набоша, массовый муҳоҷир. Бибин, не, 10 солам кам аст, ман 20 сол ваъда метавам. 20 сол? 20 сол. 20 сол ваъда метавам ки муҳоҷири лапотка қап намерава ягон ҷо. Яъне ки муҳоҷирам рава, муҳоҷир мутахассис муҳоҷир мерава, контракт қатӣ мерава, фирма қатӣ мерава, ҷои хов, зиндагӣ. 20 солаш на минимум се каденсия, максимум чор каденсия. Значит, чор каденсия вай мекунӣ, раҳбарӣ мекунӣ давлата. Не, ма чор та дигар раҳбарӣ карданӣ нестам. Ма гуфта истодам ки Тоҷикистон 20 сол дар корш аст ки инами ҳолате ки ҳозираи муҳоҷирое ки мо дорем, и ҳолат даф шава аз менталитети, яъне урфияти тоҷикӣ. Ҳамин ки сумкара биги бира Россия, чӣ кор мекунӣ намедонам, капат мекунам, ламат мекунам, кӯча меру, ҳамин чиз бояд ай байн брава, ки муҳоҷир як ҷо рава ки як комната, квартира, душ, удобство, ҳамчун мутахассис бибро, як кор куна, ойликша бигира, мошинша харида битона дар кӯча, яъне ки мисли як полноценный инсон зиндагӣ кунад дар дигар кишварам сафар карда. Дар ҳамин ҳолатам 15 камаш ва средний ш 20 сол вақт дар кор мешавад, ки то ки направление ки барои ҳар як инсона дар ин соҳа ё ки дар он соҳа рост карданат маблағ дар кор аст. Ҳам хел аст, бемаблағ наметавонӣ як кор карда. Барои маблаға кор кардан мардума мети ё мардума тарбия мекунӣ. Оли фантастикаҳо ҳастанд, мардумо мегӯянд баъзе инсонҳо ки о мо на ира меорем, ма на роҳа ҳуй мекунем, барои бизнесмена ҳуй мекунем, иҷара ҳуй мекунем, Тоҷикистон гулистон мешавад. Ҳамаи ошибка аст. Ин фантазия аст. Як гапи охирон, брат. Ма ақиқари расм статистика хати наметавонам гуфта, лекин хеле интуитивно гумон мекунам ки ҳамин проблемаи тоҷикову Тоҷикистон будагӣ хеле объективный проблемая. Умуман ҳамин миллати тоҷик тари бигем ҷабри ҷуғрофианда. Ман хато мекунам ҳамин фикрда? Не, хато намекунӣ. Шояд ки любой президенти меомадаги, ҳамин аз он ҷумла Астанаев ҳам, агар мумкин ки хай худо, ман бо гуфтаистам ку сидқан гуфтаистам, худо аз шири модару дар лол, шахсан ҳами нигоҳи ма бахшидагӣ, агар ҳами агар ҳама зависит мекард, марҳамат. Не ки ман ҳисоб мекунам ки агар хитам президент бошӣ бишай ҳамунҷа 20 сол наметавонӣ проблемаҳои тоҷика ҳал карда, барое ки нигоҳи ма ҳамин миллати проблемаи тоҷик. Бибинед, шумо дуруст нафаҳмидем ки ман нагуфтам ки 20 сол дигар тамом проблема ҳал мешавад. Шумо не, 50 солам кам, брат, наметавонад ҳал. Шумо агар назар карда бошед, шумо як бор дигар такрор мекунам ки 20 сол дар кор мешавад ки ман нагуфтам мардуми Тоҷикистон аз муҳоҷират бармегардонем, яъне ман гуфтам ки соҳибдор кунем, яъне ки дар ҳар ҷое боша ӯ миллат соҳиб дошта бошад, яъне ранги саг вори дар кӯчаҳо накишанаш, дар даруни стройка ва дар даруни вагон хов накунад. Яъне ҳамин мушкилӣ ки ҳозир мо задагӣ ҳастем, аз ҳамин бироварда чӣ хеле бигӯм, як бомжа гирифта, шушта, овозӣ дронда, прическа карда, як либоси тоза пӯшондан, яъне ки ӯ бомж уже автоматически бигем ки ягон директор нест, аммо аз ҳамун бомжӣ бироварда бигем ки як либоси тоза пӯшонданда, яъне ки ҳамин ситуатсия мешавада. Мардуме ки най кори пасттарине ки карда истодан, дигар вагонхов мекунанд, ҳамин зиндагии пасе ки дорад, аз ҳамин шароит бироварда як шароити мисли инсон дар Россия ҳам бошад, дар дигар ҷо ҳам бошад, мисли инсон шиданашда, ҳақ дошта бошад зиндагӣ карданашда, ҳамин да 15-20 сол дар кор мешавад ки барои мардум образование битӣ, мардума бигем ки мутахассис тайёр кунӣ, плюс иқа қарзе ки дар инҷа истодагӣ бояд и қарзора бити процентша хоҳӣ нахоҳӣ. Хулас, Эмомалӣ Раҳмони Тоҷикистона дар як ҷое оварда задагӣ аст ки Аз инҷа кашида бировардан гуфтиам гапо хела 50 сол не, 100 сол лозим мешавад, ки Тоҷикистона полный аз ҳамин ситуация биброрем. Ҳоле як хело фантазия включать мекунам, мегам, ман 20-та бизнесмена заказ мекунам, налог ша снимать мекунем, меяд дар Тоҷикистон кор мета. Мо вақте ки худмо мутахассис тайёр набошем, пас овардани як мутахассиси дигар дар Тоҷикистон, ту танҳо ҳамун ғулома аз берун дар дохил ғуломш мекунӣ, халос. Як саволи дига, брат. Ина фарз кардем, Тоҷикистон ай нигоҳи худат ҳамтари вақти замон мерасида боша, ки ранги, фарз кардем, зиндагии Германияро дайро кунад, ҳамин чиз? Мушкилиҳо аст, ман инро ошкор мегӯм. Динбозӣ ай байн бирава, мазҳаббозӣ аз байн бирава, милло кори худша бикуна, намозша бихона ва бигем, ки мо агар ки ҳамон инами тақсим накунем динора, ҳар ка битона, ки дар ҳамин ҷои худаш боша, мисли Туркия вори, ҳеч ка ҳеч када кор надошта боша, ё ки мисли Аврупо вори, даромадагӣ дар дохили ҳам масҷид шиям, сунниям, салафиям, дигар дигарам намозша мехона, як аз пешнамозай мехезай, пай зиндагиш мерава. Агар ки маъракаҳои миллогиро бас кунем, агар маъракаҳое ки дорем, через миллоҳо мешава ку, бас кунем, инами миллоҳоро полный запрет монем, и корое ки мекунанд, ози ҳами рӯзи дуроз мешинанд, ҷавононро травить мекунанд, травить мекунанд, ай и дунё мемононашон ба амеди ӯ дунё. Агар ҳамин чизоро мо бас кунем, мешем. Агар ки накунем ин чизоро, 1 миллион соли дига бигзара ку, намешем ҳеч. Ҳоли ман медонам, 1 миллион одам мара шум мебина ба ин гапо. Тамоме ки мо дар чиқирӣ задем, рис мондем, ин ҳамин буд сабабаш. Да як намоз ҷума мерава, як соат амри маъруф мекунад, бо намоз мехонад, бо баъд ю дигар корравиш намефора, мешинад дар ҳамуҷа. Хай, бигирем, рӯзи якшанбера тогда рӯзи корӣ мекунем, рӯзи ҷумъаро рӯзи истироҳат мекунем. На барое ки мо мусулмонем, мо якшанбе чӣ кор мекунем? Истироҳат карда, якшанбе ё истироҳат мекунанд, арақ мехӯранд. Пас мо рӯзи ҷумъара рӯзи истироҳат мекунем, рӯзи панҷшанбера короткий день мекунем, рӯзи ҷумъа истироҳат, аз рӯзи шанбе кор меравад. Мо бояд механизм кор кунем дар инҷа, ба менталитети худмон. Мо агар механизм кор кунем, шанбе, якшанбера рӯзи корӣ карда, рӯзи ҷумъара рӯзи истироҳат кунем, ки бира намозта бихон, биши масҷидда то бегара, ам хел аст. Мо дар ин ҳолат бигем, ки мо як чира выигрывать мекунем, барое ки мо ҳам рӯзи ҷумъаи кор мемонем, ҳам рӯзи якшанбе, якшанбе истироҳат дорем. Яъне ки мо дар як ҳафта уже почти 3 рӯз, қариб 4 рӯз терять мекунем коримона. Дар Тоҷикистон кози кор нест, ин мардум мераванд, ба ҳазур мешинанд, ҳам бачаш ай Россия роҳӣ мекунад, худаш мерава, мешина дар масҷиди, ҳаққа дора шиштанда. Аммо ма гуфта истодам ку, бояд агар ки мо бо мутобиқи ҳамон менталитет ва дини худмон агар як механизме кор кунем, на ки як маракада муллора барем, мара бишинад я то бегара. Гуфти, ҳамон як чиз аст, ҳамин инсона ба як тараф таклиф кардан, кашидан, фикрша аз ин тараф дур кардан аст. Ман медонам, мара бад мебинанд, мегӯянд, динситез аст. Ман динситез нестам. Бисёре бад пропагандаи ҳами ки динӣ, ки ҳами Ҳоҷи Мирзоеву дигар дигар, як вақто як пропагандаосто, ки ҳами пропагандаи, бигем, ну, дина мекарданд, дар тамоми маршрутка ҳам мондагӣ кассета ва дар дигар ҷо ҳамо, дар дигар ҷо ҳамо, дар дуруни ҳамаи ҷо ку ҳам кассетаҳо пур шида буд. Мардум дигар ку вайрон шидагӣ буданд. Бале, дин, ман мусулмон ҳастам, ҳама дин эътироф дора, ҳамун Қуръону суннат эътироф дора, намоз та бихон, Қуръон та бихон, гуфти ҳамун гапои шарт нест, ҳам боброе ки дигар ҳамун ана и кора кардан дар кор бояд бикуниву бояд нарае, бояд то эзори занита бошав, румоли занита бошав. Ҳамун як интервю як Рустам Азизиро тамошо кардам, воқеан ҳам ҳамун инсон якчанд масъалаҳои хуба гуфт. Наметавона ягон дин ҳукмрон бошад, на танҳо исломӣ, рост гуфт, на христианӣ. Ман дар ҳамин ҷа ҳастам, баъзе системаҳои католикӣ править мекунад баъзе ҷоро, ягон чиро қабул намекунад беғарзи католизми худшон, намекунанд қабул. Ҳатто ки баъзе зиндону баъзе маҳкамхонаҳо, баъзе лагерҳо ҳастанд, ки раҳбарошон динии католизмӣ ҳастанд, сахт ҳастанд дар диношон, ку дигар ягон чиро қабул намекунанд. Проблема даи аст, ки қабул намекунад дигар чиза. Вале дурӯғ аст, мо демократия мегем, демократияи исломиву демократия дошта бошад, динира қабул намекунам. Ман худам инамиҷа ба чишмом садто дӯстоман, рафиқоман, дигароан садтоша дидагӣ ҳастам. Баъзеош хона намеоянд, ки ту тоҳрат надорӣ гуфта. Авқотта намехӯрам баъзеош. Хонат омада авқот хӯрдана дуруст нест, мега. Барои чӣ? Барое ки ту ай магазин продукта мехарӣ, ай магазини мусулмонӣ намехарӣ. И реально ҳаст и чиз. Ман чӣ пинҳон кунам? Рост мегӯй, зиндагӣ сад паҳлӯ дорад, фақат як дини ислом нест зиндагӣ. Не, ман намешиносам як дини ислом. Ҳатто ки нами католики ҳамиҷа, ман як муддате дар ҳамиҷа дар бигем маҳкам карда будам мара, раҳбари ҳамун бигем маҳкамхона католик буд. Бисёр одами динӣ буд, қатъи ҳамун система як ҳамун як чизи ё ҳамун чӣ доранд, як гурӯҳи ҳам хеле динӣ дорану баъд нимкола динӣ доранд, ранги мо ворид. Секта, секта. Ҳамун системаи ҳамун ҷаку ҳамун зиндонда қамаш ҳамоҳо кор мекарданд. Ягон чиро қабул надорад. Бовар ку, ин ҳами любой гап бугӯ, ку ба ҳамун мазохизми худшон истодагӣ ҳастанд, ҳамун фанатизми ҳамун худшон, дини худшон. Ҳеҷ чиро қабул намекунанд, на дигар, на дигар, на дигар, на дигар. Барое ки унамо буд. Унамо зона бигем ҳама страдать мекард дар ҳамунҷо. Ҳама ҳамунҷа ку жалоб буд. Қабул намекунад. Бовар ки ай ООН меоя, ай ОБСШ меоя, ай тамоми организация меоянд, ку қабул намекунад гапи ӯро. Ӯ ҳам принсипҳои динии худшон қатъӣ кор мекунанд. Қонуна подчиняться намекунад. Барои ҳамон хеле чизо ҳаст. И Рустам Азизӣ ҳамин гапа рост гуфт. Воқеан ҳам агар ки на танҳо динӣ, на танҳо динӣ. Иҷа бигем оли баъзеҳо мегӯянд радикал, мегӯянд ку радикали дунявиш ҳам аст. Ин Эмомалӣ Раҳмон аст. Ҳечира қабул намекунад беғарзи ҳамун мағзи сари худаш. Радикал ҳар намуд мешавад, динӣ мешавад, дунявиш Эмомалӣ аст. Мо ҳичи ягон граммера инкор намекунем. Ин радикали дунявӣ. Шояд радикал не, просто ҳамун курсии президентиро дар тавон нағз дидагия, ки уже клей шидагия конкретно. Радикал гуфта, яъне ки ҳамон одами фанатик мегӯянд ку, фанатик. Курсида клей шидагия конкретно тавон. Ҳамин хел мегӯм ку, барои ҳамун и чизо ҳақиқат дора. Агар ки ҳамун талх ҳам боша, бояд бугӯй. О, мехоҳӣ Тоҷикистони, мехоҳӣ ки Тоҷикистон обод бошад, бояд ҳамин чизоро пеш раша бигири, запрет мони беста. А як тараф Эмомалӣ баъзе корҳои хуб кард, не ки баъзе корҳои безеб кард. Астанаев, саволи шахсӣ, любопытство ради. Нади гуфтам, як савол метум, як савол музем ба кафи, шашум саволе. Бародар Фирдавс, бародар Фирдавс, мебахши, ман як ҳамин назарияи худам мегӯм, ба шумо ҳар ду баҳс кунед, ҳамин назарияи ма ба ҳамин баҳси шумо вобастае да. Иҷозат битен агар. Майли, майли. Ҳами ма назарияи худам мегӯм, таърихи моро агар бигирем, мо мисол ҳами Россияи подшоҳӣ моро ҳайати ҳами бигем собиқ давлати Туркистон ҷудо кард. Яъне ки ба порча давлатҳо ҷудо кард: Қирғизистон, Туркманистон, Тоҷикистон. Ва ахирон вақте ки мо будем, мо давлати автономӣ дар ҳайати Ӯзбекистон будем. Аки ма фикри худма мегӯм да, ма агар ма мисол ҳамин мегӯм ки президент бошӣ, агар ма президент бошум, мисол ма Мирзиёева пешниҳод мекунем, ки бинобар сабабе ки Тоҷикистон ҳами аҳолие ки тоҷик дорад дар Тоҷикистон, ҳамин қадар аҳолӣ зиёдтар дар Ӯзбекистон, аз он ҷумла ӯзбекзабоне ки дар Тоҷикистон ҳастанд, ман ҳамин сарҳада мегӯм, биё бигӣ референдуми ҳамин халқӣ бизгаронанд, Тоҷикистон ранги аввала ба хонаву арзишҳои милливу таърихии худаш ба ҳамин Бухору Самарқанд якҷоя пайваст мешаванд бо ӯ тоҷикҳои будагӣ, узбекҳо бо узбекҳо, як давлати ҳамун қадимаи аввала ворид шава, бигзор штат шава, бигзор давлати Аморати Бухоро шава, бигзор ягон давлати дигар, ҳамин ба маслиҳати роҳбарияти халқи ҳамун аҳли улум як давлати нав шава, ки ҳамин мо ай ҳамин майда давлатӣ буброем. Чунки ҳамин ман ҳозир ҳамин фикр мекунам, арзишҳои миллие ки мо дорем, ҳамаш пайваста ба ҳамин Аморати Бухоро ай. Ба ҳами Самарқандай, ба ҳами таърихи ниёгони худмон, гузаштагони худмонай, ҳамаш ба ҳами пайвастай. Мо бояд ба ҳами решаи худмон пайваст шавем, мо бояд ба хонадони худмон барбигардем. Мо ҳамамон як ами як хуну, як миллат, як оин, як ами расму оин дорем, ки таърихҳои таърих абадало абад ами чиз моро пайваст кардагия. Моро фақат Россияи подшоҳӣ ами дар ами байн ҷудоӣ андохтагиай. Ҳамин чиза бигзор, аки шумо бо назарияи худтона бигиред, бо ин тамошобинои шумо, мухлисои шумо ҳамин фикри худтона бигиред. Назарияи ман ҳамин буд. Фирдавс, охирон савол. Охирон савол. Любопытство ради, саволи шахсӣ. Ина гуфтӣ, ки қалиқ ватани тоҷик не, қалиқо ватани таърихӣ доранд? Хуб, бибин, бародари азиз, ман воқеан на ҳамаи таъриха медонам. Ватан бигем ки не, ҳама нест. Значит, қалиқо дар Тоҷикистон диаспора ҳисоб мешаванд? Не, ино амо аз аввал мондагӣ ҳастанд. Пеш аз баъзе ҳамун гуфтаҳо қатъӣ бигирем, пеш аз тоҷикҳо қалиқо дар окиё пушто буданд. Охир, агар қалиқо ватан надошта бошанд, ватани хичонао дар дохили Тоҷикистон бошанд, значит, ва ё диаспора ҳисоб мешаванд, не? Не, ман ватан дорам, ватани ман Тоҷикистон аст. Охир, дуруст. Давлати қалиқо нест, давлат нест, аммо ватан дорам, ватаншон Тоҷикистон аст. Конечно. Хоб, обод бошӣ, Астанаев. Ҳамаи савола дар ҳамаи савола ҷамъу ҷамъ якта ҷавоб аст: ганда нақша зиёд аст, умр кӯтоҳ, намераса. Ҳамин любой нияти неки дорем ку, хитам аз он ҷумла ҳаматон кастаи муҳоҷиро, амо дохили Тоҷикистон будагиро, заложникҳо, чӣ нияти неке дорем, Худоҷон нияти нектона мустаҷоб гардонанд. Омин, саломат. Обод бошед, шабтон хуш. Худо нигаҳбонтон. Хоб, апай Чарос, салом алейкум. Ассалому алайкум, созин, тинҷ, саломаттон хубай? Саломатиё хуб, зиндагиё хуб. Имрӯз румол бастен. Охир ҳамин мардум мегум, гуфтанд: «Мусулмон шав, мусулмон шав, ё биё мусалмон шав, ё маро насоро кун», гуфтан. Ман мусалмон шудем. Мусулмон шудаистем, ба наздики ҳиҷоб мепӯшам, баъд Тоҷикистон мерам. Оҳиста оҳиста мешад, Москваям сразу нашудагӣ буд. Тоҷикистон 30 сол дорад, ҳамин аҳвол наомада буд. Апа Чароз, бигӯем, ки имрӯз мо якчанд наворо биромад, якчанд рӯз пешам гапи шапо, яъне ки Сабир Ҷапаров, ҳамон президенти Қирғизистон, вақте выступать мекунад, дар харитаи Қирғизистон дар қафош аст, Ворух дар байни Қирғизистон мондагӣ аст, дигар территорияра ҳам хел гирифтагӣ, ҳамон территорияи спорный ра гирифтагӣ аст. Фикру назари шумо, яъне модаро, чӣ аст? Яъне ки мо чӣ хел ӯро бармегардонем? Мардум, бачаҳо чӣ хел бармегардонанд ӯро? Ин ман пешам ина ман гуфтагӣ будам, пешам таи Ворухба ҷанг шудагӣ буд ку, ҳамин пайта ман харҷ задагӣ будам, чире ки ман ҳамин СС Ятимов ми ким чизе бало ҳастай ку, ин вазирми, чӣ баломи, ин номашаям иқа ёд надоруму, ҳамин хона сохта рафта рафта договор карда, а тарсиданаш ҷанг бисёр нашавад гуфта, тарсиданаш, а тарси худашон гузаронда дода омадагӣ буд. Ман ахбори қирғизоро ман тамошо кардагӣ будам, ҳамин пайто тамошо кардагӣ будам, забони худашон ки ҳамин хел гуфтагӣ буд. Баъд иҷо ино гуфт, ки Тоҷикистон гуфт, ки ҳукуматдоро гуфт, ки мо надодем, гуфт. Қирғизистон гуфт, ки мора хонаҳои моро чаппа кард, хонаҳоро мара чаппа кард. Роста, мо кати ҷанг кард, бисёр мо талофат хӯрдем, барои ҳамон ин заминҳоро гузошта дод, гуфта ахборот додагӣ буд. Барои ҳамон ин а тарсии худашон, фоидаи худашон як барои баъд ин фоидааш ҳамин буд, ки бисёр боро дуздӣ меомад ҳамин тараф, ҳаминора бастагӣ буд, раҳашона граница ра бастагӣ буд. Борҳои дуздӣ омада наметавонад бисёрашон. Барои ҳамон ино атарси бо гашта ҳамин договор кардан ба ин воруха дордагӣ буд. Заминҳоро воруха додагӣ буд ино. Ба обратно бастан, боз шартнома кардан ба. Ино чӣ мегӯяд? Халқ ба мегӯяд ки мо надодем, мегӯяд. Ино мегӯяд мо додем. Ин под вопрос ай. Барои чӣ ки ина ин худашон калона кардагӣ. Имам Таппак кати эсэс етими худозода кардагӣ буд. Ҷони худашон халос кардана. Қирғизистон рафта мора накушад гуфта, а тарси додагӣ буд ин заминҳоро. Мо только и кай гардонда метавонем, кай хел. Ин кай ки эсэс етими хонашон кати оилаш кати кор меравад, хона сохта Таппак оилаш монополо кор меравад, мегрезад, ми чӣ кор мекунад, баъд президент нав меояд, дигар договор бикунад, картае мебинем, ин карта а Тоҷикистон ай вориху замин. Тоҷикистон шуда омадагӣ буд. Қирғизистон нав омада, майда майда кӯчида омада инҷа ҷобаҷо шудагӣ буд. Кӯчида кӯчида омада палатка кети, дигар чизо кети. Ин ҷои замин замини ворих аст. Замин замини Тоҷикистон буд. Просто а тарси додагӣ аст. А тарси даст мондагӣ аст. Кай ки манавин эсэс етимов кати ин худозода меравад, ин гапаш намегузарад дигар. Уже всё. Всё рафт изо. Ина дигар кор намеравад. А дигар саводдор ягон президент биёяд, дигар шартнома карда агардонда бе ҷанг бе ҳаминам мешавад. Ман фикри ман ҳамин буд. Ӯ харидагӣ аст. Дар ҳолати харида бошад, агар натия, агар қирғиз розӣ нашавад, баъд чӣ мешавад оқибаташ? Қирғиз розӣ нашавад, талибон ҷанг бой медиҳад. Ҷанг бой медиҳад қирғизон. Метарсад аз Тоҷикистон. Талибони медиҳад. Қирғиз бой метиҳад ё ки тоҷик бой метиҳад ҷангда? Қирғиз бой медиҳад. Қирғиз бой медиҳад. Халқаш кама якумаш. Дуюмаш манавин оружие, манавин ин хеле ки чизош, чем Тоҷикистон инаш камай. Барои ҳамон. Як тарафа Ӯзбекистон ҷанг рафтаестай. Чӣ мегӯяд? Манавин граница Ӯзбекистон тарафаш бисёр ҷо шуд, уже вайрон шудагай, бехона, бедар мондагай. Мана чӣ мегӯяд? Манавин гилам, гилам, палама ҳамин кӯнаро оварда, чоркунҷа карда, ранги палатка, палатка ба шиштагай. Ино зорашон намерасад ака. Бисёр ҷо шуд палатка ба ҳозир зимистон ба палатка ба шиштагай қирғизон. Уже қашшоқ шуда рафта қирғизон. Як замоне бо Ӯзбекистон гапошон гирехтагида то дуруни Ташкента рафта буданд аспоқати шаво гузашта то Ташкента аспоқати шаво рафта ҳамла мекарданд. Ҳамла мекарданд. Просто Қирғизистоне, Қирғизистоне президенташон надонистагай. Баъд дониста гуфтагӣ буд ки як кнопка, ҳамин кнопкаро меҷиқад, қирғиз пас ҳола гум мешавад гуфтагай. Ҳама ҷошона мино, дига дига чизора Ӯзбекистон мондагай. А ино метарсад. Як кнопка всё, мана мехел меҷиқад, уже всё, Қирғизистон тамом мешавад. Қирғизистон метарсад аз Ӯзбекистона. Ҷанг карда наметавонад. Ягон чӣ карда наметавонад. Просто ино худошона, ино фақат амин чӣ мегӯяд, як тарафаш ҳаста ки ино ҷафсанд, ино иноқай, як мушта ино. Мехезад, мегӯяд ино мехезад. Тоҷикистон ин чизо нест, метарсад. Қирғизистон ғулом нест. Тоҷикистон ғулом, а ғуломи сараша бардошта наметавонад халқи тоҷик. То кай? Худошона ғулом таваллуд шудаги, а ғулом шуда мемонад. А 30 соли поинаш, а болошам ҳамихел уже оҳиста оҳиста омадааст. Ино фикр мекунад ки а ғуломи хубай мегӯяд. Не, ғуломи хуб нестай. Просто озода хуб аст. Ман Тоҷикистон ба худама инсон ҳис намекардам ман. Кай ки ман аз Тоҷикистон берун баромадам, Русия омадам, худама ман ҳис кардам, уже ман фаҳмидам ки ман инсон будам. Ман ҳақ ҳуқуқ доштам. Ман намедонистам ҳамин чизо. Тоҷикистон ба инсон ҳақ ҳуқуқ надорад. Ягон чи надорад. Инҷа ман ҳақ ҳуқуқ дорум, шукронаи Аллоҳ. Ман документ дорам, ҳама чӣ дорам. Любой ҷой мерам, менто мебинад, яким очередь чез медиҳад. Баъд мегӯяд ки документ дорӣ? Ҳо, мегӯям, документ дорам. Документа мебинад, роҳи сафед мегӯяд. Барои чӣ ки документам 100%. Дига ин ман ҷои край даюм. Чунки ки инҷа ҷои отдыхающий мегӯяд, барои ҳамон диққат намерасад халқ ба. Москва ба, Питер ба, дига дига ҷо ба ҳо азоб медиҳад. Азоб медиҳад. Барои чӣ ки инҷа отдыхающий бисёр нестанд. Инҷа отдыхающий бисёр ай, халқ бисёр мешавад, ҳар хел миллат бисёр мешавад, барои ҳам инҷа азоб намедиҳад. Без документ бошад, ҳо азоб медиҳад. Документдорро намерасад инҷа. Ҳаминаш ба ман ҳамин хурсанд мешавам ки ҳамин ҷо ман омадам. Инсон будаги ман фахр мекунам, ғурур мекунам. Ҳозир ман инсон будам. Фахр мекунам ки ман инсон шуда дунё омадагим. Ҳамина ман шумидам ака. Ман Тоҷикистон будаги ман намедонистам ҳақ ҳуқуқ дорум, надорум, ман ки ҳастем, ҳайвон ҳастем, не, вообще ҳақ ҳуқуқ надоштем. Ман ҳамин чӣ мегӯяд, озодона гап зада наметонистем. Мо озод будем ку, чива озодона гап зада наметонем Тоҷикистон ба. Барои чӣ ки ғуломизм ҳастай Тоҷикистон ба, ҳолиям ғулом шуда омадагӣ мо ғулом шуда мерем. Кай ки ин ҳамин тафак акор нараванд, мо ғулом шуда мемонем. Фарзандаи моро ин оилаш давом бидиҳад, фарзандаи фарзандошана, невараҳо, ҳама авлоди ман ғулом шуда мебирояд. Ман ина намехоҳам. Ман ина намехоҳам. Рай ҳамон. Саломат бошӣ, Пайчарозбону. Мо румон муборак боша. Баҳрол. Раҳмат калом. Дар паноҳи Худо бошам, Худованд нигаҳбонаш шавад. Узури калом, ман ҳақорат кардаги бошам аз халқа. Ман ҳақорат кардани набудам. Просто ҳақиқата гуфтам, ҳақиқат талх мешавад. Ҳамина будонад. Дар паноҳи Худо бошам, Худованд нигаҳбонаш шавад. Саломат бошед. Саломат бошед. И апай Чароз аст, и ҳама вақт моро тамошо мекунад ва выступать мекунад. Бародар Али, бифармо. Бале, салому алайкум. Ва алайкум салом. Сози бародар, саломатият хуб аст, тинҷӣ? Ташаккур, бародари азиз. Дар бораи марз чӣ фикр дорӣ? Қирғиз замин нагирифт, яъне мо бояд чӣ хел? Дар бораи марз як тараф бимонем. Астанаев, бахшиш акаҷон, ҳамун ҳоло ҳамун проблемаҳои заминҳои шахсию хонаҳое ки се бор чор бор баъд ай ҳукумати Шӯравӣ ами шахсӣ кардагиан, ҳамоҳоро сахтӣ кардагӣ нестем. Ҳамаш фаршивӣ, 10 сол пас фаршивӣ мебироя, 10 сол пас фаршивӣ мебироя. Як ҳолатҳое ҳастае ки ҳатто бо як гуфтаҳое ки баъзе ҳамун замину кӯҳҳоро дар ҳамо шайхҳои. Масъалаи Қирғизистон и хай беҳад масъалаи дарднок аст. Аслан ира дар мировой вай суда додан дар кор, вай ҳал карда метавонад. Агар мировой суд ба расмият бишноса, дар ҳамун сабтш бимона, иншолло баъди чанд соло, баъди 30 солам боша, баъди 50 солам боша, ман боварӣ дорам ки мардуми тоҷик и мардуми новобаста тамоми узвияти мардуме ки кадом миллате ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад, ман ҳамаи вайра дӯст медорам, ҳамаи вайра эътибор мекунам, дӯст медорам. Ма ҳеҷ вақт бегоҳнапараст нестем. Иншолло асрҳои аср мо якҷоя зиндагӣ кардагем, асрҳои аср мо байни якдигар хештабор шидагем. Ягон ҷои вайш нест, нестай ҳамин хел дар таърих омадагӣ нестай ки ана фалон авлод ба фалон авлод ҷанг кардан ё фалон қабила ба фалон қабила ҷанг кардан нест. Дар бораи Бадахшонам, Бадахшонам як вай чи дили мо айда новобаста ва як дар дили мо азизай Бадахшонам. Барои ҳамин хай Худованд худуша ки ай дасти мо дига чӣ меояд? Як фақат дуо меояд. Ин як муҳорибаи сахтай. Дар ин муҳорибаҳо даҳсолаҳо дар корай, даҳсолаҳо, бистсолаҳо дар корай, ки ҳаракат кардан дар кор. Бале, ҳам дуам чизи хуб аст, бародар, ама майдастат бия, бисёр кори хуб аст. Иншолло дуо кардам меги. Ташаккур, бародар Али, барои фикру назарат. Дигарро бибинем. Бародар Али, саломат бошӣ. Дар амони Худо бошӣ. Худо нигаҳбона. Хуб, бародар. Салому алейкум. Ва алейкум салом. Дӯстон, Астанаев, нағзе сӯзет инҷи. Ташаккур. Ами занак ҷавоби саволои шумо дод, айвайда зиёдтар намешавад дода. Гуфт ки марза бекор мекунанд, баъди сари мардак бекор мешава. Агар ба ё пинҳонӣ ягон чӣ карда бошанд, додагирифт карда бошанд, ягон фиреб найранг қатӣ карда бошанд, вай ҳама бекор мешава. Куҷода гарантия аст, ки бародарам бекор мешавад? Охай, мана ҳозир шумо медонед, ягон информатсия доре ки мисол ҳамун замина фурӯхтан ё ки додан ё ки барои бизнес? Дар харитаи Қирғизистон гузашт. Вая спорный, вая мегирем, иншолло, вай қин нест. Мегирем, бародар? Ё зада мегирем, ё ки мисол ба маслиҳат мегирем. Вай ду кас хариду фурӯш кардагиан, халқҳо намедонанд ку чӣ хел шудагия. Ин бекор мешавад. Вай вақте ки референдум мешид, халқ розӣ мешид, ки ҳамун замина додан дар кор, баъд он вақт мисол мумкин қонунӣ мешид. Бе ягон референдум ду кас шишта маслиҳат карда додагия, ва ягон ҷода нест, ягон ҷода, на телевизор, на радио, на ягон ҷода мисол сабт шудагӣ нест, ки масъалаи ҳамин замин. Россия Аляскара дар Америка фурӯхт, дар ҳолати официально буд, официально буд. Вале як дақиқа гӯш ки, вақте ки официально буд, фурӯхта буд, халқ дарак надошт. Додак чанд сола аренда дод, пул дар кор буд, Россияда додак, ҳамун хел ҳамун пула гирифт, корушо. Як дақиқа, бародари азиз, абур агар историяша надонем, дар бораи историяша бугум бутумат, Аляскара чӣ хел дод. Хоб, бугум историяша. Не, хай, коротко бугӯш, майлиш, гӯш. Коротко бояд ки армияи Франсия гуфт, ки ҳамун гапо замини ҳамун территорияро бояд мегирифт, яъне ки Франсия нападать мекард, мегирифт. Россия қувва намекард уҷора, ки мисол ба Амрико ки сарҳад буд ду тараф, 800 000 доллар да фурӯхтагия ама Аляскара, 800 000 доллар ҳамун давр замонда. Ҳозир хонаи Николай Басков ай 800 000 доллар қимата. Это ясное дело. Мардума гуфтагӣ нест то ҳамон вақта, ки о фурӯхтагӣ ҳастанд. О гуфтанд, ки аренда додагианд мардум. Возможно, возможно, вай мисол историяи дигар давлатай. Баъди ҳамо мисоли навозир нав маълум шид и чиз, ки фурӯхтагӣ аст. То ҳамин рӯза, то инами 10 сол пеша ҳеҷ ка намедонист, ки амро фурӯхтагие, фақат мегуфтанд, ба аренда дода шудагӣ аст. Лекин нафаҳмидан чӣ кор карданд. Фаҳмидан, ҳуҷҷатош биромад ку мисол охи. Хана, баъди 800 сол ту бифаҳмӣ, нести дар рӯи дунё, кӣ мефаҳма? Фарзанд ту мефаҳма, баъд мега, ки ман нахридар. Баъди 800 сол ин мардакай кор мегирем. Ои шаву рӯз гуфтесен, мисол зада гирифтан. Як чира бибин, ҳамун фурӯхтагӣ одам хурду пула мурд, рафт, баъди ӯ али шид, давраи ё нав шоҳизм буд, баъди ӯ СССР омад, СССР гирифт, СССР ҳам ҳеҷ кор карда натунист, 70 сол СССР шид, баъди ӯ вайрон шид. Ту мефаҳмӣ, бародари азиз, яъне ки уже баъди мурдани ту фарзанди ту давора карда наметунад. Як чиз дига, Астанаев, дар пишти Аляска ягон замини Россия нестае, ки одамош монда бошану мисол Россия хаб карда боша. Аймода ворух ҳаста, охи ирӯз пагаам боша ва ё овоз метиҳан, айса овоз метиҳан, як одами барном не, як одами барномус пайдо мешава, пагаи саи кора не. Ман ту нафаҳмиди гап мая. Ягон замини Россия дар пишти Аляска мондагӣ нест ку дар Америка. Дар байни Аврупо Калининград ҳаста, яъне Кенигсберг буд. Кенигсберг буд ва барои ҷанг гирифтагиан, ки чандин шаҳрҳои Россия чапа кардӣ, и ҷожда мисол Ҷои пулушда ҳамун шаҳра гирифтан. И ясный дело, ки мисол вай дар баъди ҷанг як чи тӯҳфа мегира одами биридагӣ. И қонуни ҷанг. Як чи бибин, бародар, дар байни ҳамин ов, дар байни Аврупо замин, бигем ки анклав дора Россия, анклав дора дар анклав Калининград, замини Германия буд. Чиба то ҳозира Германия гардонда гирифта наметавонад, дар ҳолате ки ай Россия дора дар байни? Вай подпись кардагиай вақте ки Охир ҳамуро ҳам Эмомалӣ паданалат подпись кардагиай, мефаҳмӣ, бародар? Бародари азиз, гӯш кун, охе вай подпись кардагиай, ки капитулятсия метиём, чизе дар кораетона бигирен, моро накушен. Ҳамин марда Калининграда гирифт, Кенигсберга гирифт, мисол, чизои дар кориша гирифт, хес, мисол, накушт, тамом, суд каранд, қонунӣ биромаданд. Иҷада вообще дига чие ки астанаи ҷура вай и дига гапҳои, мисол, хай, иншолло, хай, мау ту, мисол, тарафдори ҳамоем, ки гирем охе ҳаму замина. Тарафдорем гирем, не ки чӣ хел гирем? Охай, бесто биёен аввал, баъд шишта фикр карданаш осонай ку. Хурдагӣ ва ризагии Эмомалиро бояд мо расплатить кунем. Чӣ мекунӣ дига охи, чӣ мекунӣ? Иам тоҷики мо буд, ки, мисол, як вақте монданашу, як вақте омада. Мисол, худат мегӣ, ку вақташ дар маориф да кор мекардӣ, мисол, ҳамин чизоро дида будӣ. Буд ку як боварӣ, як оянда да як боварӣ хуб буд. Ягон оянда, ягон боварӣ набуд, ба худои ҳамо. Як вақте пеш. Ҳамин як вақте пеш ҳама ягон ҳамун айрӯзе ки ҳамун замини президентӣ гуфтан, ҳам тақсим кардан, асар кардан, заминое ки бобои ман меҳнат карда обод кардагира, ӯро ба номи президентӣ тақсим кардан, ман ҳамунҷо гуфтагӣ будам: ман бригада, кадом замини президентӣ? Ин замин заминои бобои мо обод кардагира, ту чӣ хел замини президентӣ гуфта тақсим дорӣ? Не, гапа дуруста, ҳар як одам алами хича дора, лекин иншоалло, хай, як масъала да меомадагистем охи, нахоб. Ташаккур, бародари азиз, саломат бошӣ. Худо нигаҳбонат. Баҳарҳол, иншоалло, ки ман як гуфтаниам дорум ба мардуми азизам, ҳамватанои азизам. Мо кӯшиш кардем, суҳбат кардем ба ҳамроҳи мардум, то ки дарди ҳами ҷомеа монда як давое пайдо кунем. Ин на танҳо тааллуқ дошт ба як муҳоҷирҳо, ба як мардуме ки азиятдида. Ин суханҳо ҳамаш тааллуқ дошт ба ҳамун афсар, солдат, милиса, генерал, полковник, подполковник, лейтенант, ҳамаи шумода тааллуқ дошт, ки шумо ватана фурӯхта истодем, шумо миллата, яъне худтон тоҷик мегӯен ё ки тоҷикистонӣ мегӯен, яъне фарзанди ҳамун сарзамина ғулом кардем ба дасти худтон. Обрӯи тоҷика, гуфти ҳамон Эмомалӣ Раҳмон, дар арасаи байналмилалӣ резондем. Клоунам тоҷика мазоқ мекунад, саҳнасозам тоҷика мазоқ мекунад, кӯчаруам тоҷика мазоқ мекунанд, ҳамаи ҳами саҳнода тоҷика меёранд, стройкадам, дигару дигар, дигар ҷудам. Яъне обрӯи миллата резонден. Шумо инсоное ки пагон дорену дар даст яроқ дорену ҳимояи миллат гуфта ва бигем, имрӯз таҷовуз ва қатл ва ғулом кардани дар ин миллат қарор доред. Эмомалӣ як кас аст, авлодиш қати 20 нафар, аммо шумо ку миллате, шумо ку мардуме. Ҳама милисашам пурси, хай, мега, система ҳами аст, хай, мо ай даст ма чӣ меояд? Генералшам пурси, судшам пурси, прокуроршам пурси, як гап: хай, ки ҳаст ҳамун система? Ҳамун система ту ҳасти, прокурор, ҳамун система ту ҳасти, маълим, ҳамун система ту ҳасти, милиса, ҳамун система ту ҳасти, сарбоз, ҳамат ҳамин системаем. Эмомалӣ тоқа худаш система шида наметавонад. Пас иҷаи шуморо истифода кор намефармонед, Эмомалӣ истифода бурдеста. Даъво аз тоҷикӣ кардану тоҷика ғулом кардан, гӯё ки ин бечора тоҷик нест, ту тоҷик ҳастӣ. Дар ресторан мешинӣ, авқот мезанӣ, дандонота ба зубочистка тофта фиксови дандони мондагӣ, фикр намекунӣ ки инаи пули инаи мардуми муҳоҷира ту хӯрдестӣ. Фикр намекунӣ ки майли хай хӯрдӣ, ош чава. Фикр намекунӣ ватана фурӯхтестӣ ту. Замина фурӯхтӣ. Ва ту номи генерал дорӣ. Ту номи суд дорӣ. Инҷа на танҳо Эмомалӣ Раҳмон, ҳар яктаи ино бояд бо мутобиқи қонун мегӯем ки ҷазо дода шавад ва зиндон шаванд. Ҳар яктае ки хомӯш аст ҳамин чизда. Дигар ҳамватанои азиз, фикр назари шуморо ҳам гирифтем, шумо ҳам гуфтен, ҳар чӣ ки гуфтен, ҳар чӣ ки медонистен гуфтен. Ба ҳар ҳол боз як бор дига ҳамватанои азиз мегӯем ки маъракҳои агар ки хоҳен обрӯи тоҷик, тоҷикистонӣ дар дунё нареза, шарманда набоша, аз ҳамон инсонҳое ки дар каналотон хос барои чанд пул кор мекунам гуфта рақсҳои фаҳшу фоҳиша мегузорен, ин рақсҳоро удалить кунен, кӯшиш кунен. Ба умеди пул шида ку миллаттона нафурӯшед, ба умеди пул шида обрӯтона нафурӯшед. Обрӯтона ку ба гӯ табдил натен. Аз ҳамо ба ном актёру дигар дигар илтимос ай шумо удалить кунен каналотона, тоза кунен. Накунен ҳамо саҳначатона. Ба умеди 4 сум шида обрӯи миллата нарезен. Обрӯи сарзамина нарезен. Аз пушти шумо ҳар як инсон тоҷика бибина хиёл мекунад ҳамо ранги шумо як девона аст тоҷик. Аз пушти шумо ҳамин чиза мекунад. Тоза кунен, илтимос ай шумо. Вақтш меяд, баъд ба статья ҷавоб мегӯен ин коротон. Ҳозир фурсат аст, тоза кунен, дафшен ай театр, санъат, куклни пуклнитон дафшен, дига ин чизҳоро съёмка накунен. Ӯ арзонтартон меғалтад. Аз шумо хоҳиш мекунем ира. Ва аз генералоам хоҳиш мекунем як бор фикр кунем дар ин масъалаҳо. Ва аз тамоми бригадиру посреднику рекету бандите ки ба номи худшон дар Россия гаштестӣ, ҳеҷ вақт ба умеди 4 сум пул кор мекунем, ҷип сувор мешавам, дар Россия хона мекунем, гуфта тоҷики хита ғулом накун. Тоҷики хита 20 нафара бурда дар Россия ҳақша мехӯрда, ин кора накун. Ба умеди шикамат обрӯи миллатта нафурӯш. Ба умеди шикамат миллат ватанта нафурӯш. Гушна бош. Неки ку ту бояд позволять накунӣ тоҷик дар дарни вагон хоб кунад. Ту ки дар уҷа гапзан ҳастӣ, гражданин ҳастӣ гуфти худат, ту бояд обрӯи миллата ҳифз кунӣ дар уҷа. Ту бояд иҷозат надиҳӣ ки миллат бирава марди кор шавад. Ин вазифаи ту аст. На ин ки ман рекетам, ма пула мегирам, ин тоҷик бечора 100 сум кор кардааст, бо 50 сумша ту бигиру, бо 50 сумша аю бигир барои гирифтан. Ин чизотонро дур кунед. Дигар шу кардан хай дар ихтиёри ҳар як кас аст, кадоме ки дигар шу мекунад, зан мегирад, ихтиёр дора, лични ҳаёти худш аст. Аммо обрӯи миллата худи ба ақлҳои миллат метавонад ки пеш барад. Ва аз тамоми қишлоқи дигар ҷо илтимос ҳамун туётона, маъракотона ба раққосаҳои фаҳшу фоҳиша дар пеши кӯдако, синақапак, кунқапак, болои якдигар сувор шидан, яъне аз ин чизо бовар кунем пеши раша бигирем. Ва аз ҳукумат як талаби дига дорам ки дар тамоми қишлоқу дигар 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 ҷоҳо Тӯйхонаҳо сохта шавад, мардум дар ҳавлиш тӯй накунад. Каме тартиб барои инами фаҳш фоҳиша гум шидан. Ё ки як майдон соз карда шавад, ҳадди ақал дар дошта боша, дарвоза дошта боша, соҳиб дошта боша, уҷа як майдон, мардум дар уҷа тӯйшона бигзаронад. Як толор боша, як чиз боша, ки як ҷое ки мардум битона маъракашона бикунад дар уҷа. Ва каме ака ин тарафшам нигоҳ кунем, хубтар мешавад. Ҳамаи ҳами беодобӣ дар ҳамо ҳавлиҳо мешаванд. Ҳавлӣ мекунанд тӯй, барои кӯҳ меоранд, мерезанд, ҳамо ай тамоми қишлоқ меоянд дар уҷа, на дар доранд, на дарвоза, медроянд болои якдигар дар биромадагӣ. Чӣ фарқ дорад? Куниша қабидестай, синаиша қабидестай. Чӣ ба дар Хуҷанд намешавад чиз? Барое ки Хуҷанд дар тӯйхона мегзарад. Тӯйхона тартиб дорад, меҳмонои даъватнома доранд, медроянд, дигар инсоно даромада наметавонанд дар уҷа, мумкин нест даромадан. Барои ҳамин тӯйҳо ба тартиб мегзарад. Девона болопараг, поёнпараг, кунқапак, синақапак намешавад. Ҳамин маъракҳоро ҳадди ақал ҳаминҷошам нигоҳ кунем, кам-кам соз мешавад. Дигар ҳамватанои азизам, боқӣ бигӯем то ҳафтаи оянда ва бозам наворо ҳаст ҳар рӯз, яъне кӯтоҳ-кӯтоҳ 10 минут, 15 минут маъзарат брида сар дода истодам барои шумо. Ана поддержка ёдтона бироя подписаться кардан. Шумо мотиватсия, яъне қуввара шумо барои мо инами подпискатон қатъи метиҳед, лайк, як коммент кардан. Як чизе аст ки як инсонро қувва метиҳад, ки то ки дофи дигар бозам ҳамроҳи шумо биданда. Дар ҳолате ки шумо худтон бирен як раққосаро мотиватсия битем дар уҷа, рӯзи дуруз бинависен қисми диш кай мебироя ва кава гарени зур бозика болош ғалтидан мечико кард, аммо дар уҷа фарзандои шумо ҳаст, додарои шумо, модарои шумо ҳаст. Яъне дар ин бетартибӣ бояд мову шумо раҳ натем. Маку бадагӣ ҷода ма дар ин бетартибиё раҳ наметавонам. Ҳамин хел ахмақӣ кардагиро остаакак братчикора мегӯм, биқапе найгӯшиш барен дару каҳдония насиҳатш кунен, дар пеши я тағора каҳ монен, калта када баста монен, ҳамуҷа фақат то тӯй тамом шудана каҳ хӯрда беста. И гов мегӯм гирехтас ай оғил, калта бибандениш беста. Ки мо инахе танзим медаровардем дар вақти ҳамун ҷавонимо. Ин хеле ахмақора калта баста дар пеши я тағора каҳ мемондем, болои якдигар мепаридагиёра. Тӯй бояд культурности худша дошта бошад, менталитети тоҷикӣ бояд бошад. Ман иншоалло умедвор ҳастам, хеле ҷавоно дар ватани мо кам нестанд, кадомеш ки маро мебинанд, мешунаванд. Аз ин ба баъд коме ки болои якдигар мебироя, мусфедаю калонай майдай мебаренаш дар оғил, калта мебанденаш, дар пеши я тағора каҳ мемонен то тӯй бучиданан ҳамуҷа каҳ қатъи закуска када беста дар ҳамуҷа. И хеле ахмақҳоро дар маъракаҳо раҳ натед. Маърака бояд культурности худша дошта бошад. Як хеле инсонҳо раққосанд, любой тӯйда мераванд, рақс мекунанд. Тӯи хеш аст, бегона ҳаст, ҳамсояш аст, дигар қишлоқ аст. Ай и қишлоқ дар ким, ай и район ба дигар район тӯйда рақскунӣ меравад. Я бриданонаш те рақс мекунад. Яъне ин чизоро манъ кунед. Ин чизоро манъ кардан вазифаи ҳар яктаи шумо аст. Обрӯ мехоҳед? Мехоҳед ки тоҷикистонӣ обрӯ дошта бошад? Мехоҳед Тоҷикистон обрӯ дошта бошад? Пас пеши фоҳишагӣ, фаҳша, инами аҳвол, яъне ки инами стартш ҳамиҷа аст. Ана ҳамира бояд пеши раша бигиред шумо. Чӣ ном аст? Ман нафаҳмидам. Дӯстои азизам, Ҳамаи хидмона дар Худо месупорем. Худо почо аст, раҳнамо Худо аст, офаридгор аст. Ҳар яктаи моро офаридааст, раҳнамоимон мекунад ва моро пешаи офаридан программировать кардагӣ аст. Мо уже дорем программамон, яъне ки ҳидоят куна Худо худаш. Саломат бошед, ҳамватани азизам. Бо шумо буд бародари шумо, ҳамватани шумо, як қалиқбачаи Тоҷикистон Астанай. То ҳафтаи оянда поддержкаи канал аёдтон набуроя. Ҳар рӯз як навор, як навор, соати 1 рӯзда ба вақти иҷа, ба вақти Москва 3 мешавад ба фикрам. Як навор, як навор ҳар рӯз мепартом барои шумо, кӯтоҳ кӯтоҳ аз ҳамин наворҳо қайчи кардагӣ, буридагӣ, то ки бо пурратар бигем ки бибинед. Мо одамои интернети кам дорем, барои шумо ҳастем. Худо нигаҳбонмон бошад.